Иншолло, ки умедворам, ки дӯсто, бародаро ва дохил мешаванд. Ана, иншолло, ки аввалан ки салому алайкум. Умедворам, ози ҳама каса дохил мешавем. Як кам мегӯем, ки гирду бана атроф сиёсатҳои ҳамсоя давлатҳо ҳаст ва дар ин боро камтун мо шумо чӣ кор мекунем, суҳбат мекунем. Дӯстои азизам, бародарон, ҳатман гӯем, ки поделить ва хак, лайк, дизлайк дар ихтиёротун аст. Ин шакли дигар ман шуморо гуфта наметавонам, аммо ҳатман поделить, бигӯем, ки ва обуна нашудагӣ обуна шаванда. Кӯшиш кунем, поделить кунем, ҳамватанои азизам, дӯсто биёянд, бисёртар шаванд. Ана, хуб, иншолло, иншолло, худо хоҳад, модератор ози бародароро мегӯм, мемонад шуморо. Дӯстои азизам, имрӯза суҳбати мо дар бораи, гӯем, ки бозам мушкилоте, ки ҳамсоя давлати мо ҳаст, дар ҳамин бора мешавад. Ана, дар ҳамин бора мешавад суҳбатҳои мо. Умедворам, ки ҳама каса, бигӯем, ки якҷоя ва фикру назарҳои худомонро мегӯем, гӯем, таҳлил мекунем. На, боз каму беша, бигӯем, шумо пур мекунед ва фикру назарҳомонро мегӯем. Ҳатман ин рӯз, ин ситуация, ин шароит, бигӯем, ки рӯзе мешавад, ки сари Эмомалӣ Раҳмон меояд. Хел аст, ҳамаи мо дида истодем, яъне миллатдӯст, ватандӯст, як инсонҳое, ки шабу рӯз садо аз миллату ватан, конститутсияву қонун гуфтагии инсонҳо мегрезану ва як гурӯҳ бечора, як гурӯҳ инсонҳои беақл, думдуми ҳами асосгузор гуфта байрақ бардошта гаштагиҳо, бозам онҳо чӣ кор мекунанд дар майдон, бигӯем, ки мемонанд. Ва албатта, ки яъне ки ҷомеаи мо, ватани мо, яъне ин хел намешавад, ки гурӯҳи 24 ё ин ки мухолифин дохили Тоҷикистон шававу баъд ҳама фирор кунад аз Тоҷикистон, ки мо иҷа наместем гуфта. Яъне хел намешавад ин ситуация. Аммо ситуация е, ки грехтани, бигем, ки мушҳо, албатта, ки ҳар як муш ӯ рӯз барои хича як чиқрӣ мекова, ки бидрояд дар ӯ чиқрӣ. Аз он ҷумла ҳамун метонистагиёш, бигем, якчанд муши калон, шояд мисли таҷрибае, ки Афғонистон, ҳамсоя давлати мо, нишон дод. Яъне ино ҳамашон як дузд будиянд, як ғоратгар будиянд, як, бигем, на дар ғами миллат, на дар ғами ватан, на дар ғами, гӯем, ки дигару дигар чизҳо. Вақте воқеан ҳам хонаҳои ӯро, наворошон агар ман тамошо кардам, хонаҳошона, як инсоне, ки ӯ давлат садҳо занҳои дар кӯча монда дорад, кӯдакҳо пойлич, гурусна, ҳамин хел аст, ҳамон қадар чиз дорад, ман командонуму, ман маршалуму, ман генералуму гуфта, он қадар қасрҳоро сохтае барои худат, ӯ мебелот прямой аз Швейтсария ва аз дигар, борон аз осмон, аз Швейтсария ва аз бо нагӯем, ки дар Афғонистон овози тир омадист, осмон задист. Ӯ қадар мебелҳои қимат, ӯ қадар чизҳое, ки овардагӣ, дар уҷа дар пишти дар Шояд як 500 метр аз хонаи ӯ тараф як модар нони хӯрданӣ надорад. Ҳамин сценарий, ҳамин сценарии зиндагии ҳамино айнан дар дохили Тоҷикистон аст. Ина ҳамин сценарий аст. Танҳо иҷа халқ рол бозӣ мекунад, яъне ки боли менталитети мо, ки 70 сол рус дар уҷа буд, боли менталитети мо хеле, бигем, ки современный тар аст назар ба ӯ, рафтору кирдору либоспӯшиву ана гӯем, камтар дигар хелтар аст. Ва аз онҳо дида, аз бечора, аз афғонистониҳо дида, яъне ки дигар давлатҳо мо метавонем бештар бирем, кор кунем, як раву биё кунем, яъне озодем рафту омада. И қарак фарқиятмон ҳамин аст. Фарқияти мо и қарак аст, дигар аи зиёд нест. Аммо бечораро ягон давлат қабул намекунад: на Тоҷикистон, на Ӯзбекистон, на Қирғизистон, на Қазоқистон, на у тараф Эрон, на и тараф Туркманистон, на Озарбойҷон, на Армения, на Россия. Ҳеҷ давлат ӯро қабул намекунад, ки мисли мо биёяну дар Россия бар ин ха милисам бизана, маҳкамонам кунад, пуломонам бидизданд, бигиранд зури қатъӣ, маҷбур кай бо кор мекунем, зиндагимонро яъне тағйир додагӣ ҳастем. Ва ҳамин кам тарак чизе мо дорем фарқият аз мардуми Афғонистон, кам таракак, бисёр ҳамин қадар озодияк, бигем. Ҳоли баъзе мардумо мегӯянд, ки мисол гирем, аммо дар дохили сиёсат, дар дохили сиёсат ҳамин сиёсати Ғанӣ қатъин, ҳамин сиёсати Раҳмонов ҳардуш ба баробар аст. Генералҳо беҳтарин зиндагӣ, кадоме ки подлец аст, гуфти ҳамун гапҳо, беҳтарин қасрҳо, беҳтарин зиндагӣ дар тобистону зимистон, бигем, ки свет ошон намебара, кондитсионер дар тобистон, дар зимистон отопление, қасрҳо сохтагӣ, фарзандошон дар хориҷ. Ягон таша фарзандаш шаҳрванди Тоҷикистон нест, ягон таша фарзандаш. Ҳамин инсонҳое ки лоф мезананд, ватандӯстанд, ки гап мезананд, фарзанди ягонташ, занаш, фарзандаш, ҳатто ки худаш ку боз двойное гражданство дорад, яъне шаҳрванди Тоҷикистони аслӣ нестанд ҳамино ягонташ. Мисли на ҳамин барем. Як чизи аҷиб аст, ки барои ман як чиз омӯхтум аз ҳамин чиз, аз ҳамин иноли имрӯз хестан мегӯянд, мо муросо мекунем, мо музокимат, музокимот қатъӣ мегӯяд, чунчи қатъӣ бояд ҳалли тинҷии миллата бирем. Кадом миллат? Аз кадом миллат ҳарф мезанем? Кадом музокироту кадом суҳбат? Аз чӣ шумо ҳарф задистен имрӯз? Война победитель дора и проигратель дора, тамом. Дар инҷа варианти сеюма як бор Ҳизби Наҳзати Ислом қад Тоҷикистон попробовать карда буда, яъне и сеюм вариант намегзара. Музокироту шину маслиҳат кв, майли ту бесту биё, мо бигирему 50 дар 50 кунему. Ин миллат ё ки тоҷикистонӣ боша, ё ки афғонистонӣ боша, ино товари бозор нестанд. Ино, мебахшед, ягон патинка, сланцы нестанд, ки ду тақсим карда фурӯшем ду тарафда. Ино миллат ҳастанд. Дар инҷа музокироту шинихезу гуфту шуниду ин саҳнаҳоро уже Тоҷикистон пробовать кардагӣ аст, яъне ин саҳна намешавад. Фақат дута варианта: ё бой метӣ, ё ки мебарӣ, ё победитель, ё проигратель. Дигар сеюм вариант вуҷуд надорад. Айнан анаму варианта, бигем, ки ҳозир бобомонам истифода бурда. Ҳоли дар дохили Тоҷикистон ҳам як гурӯҳ, чишон бугум, кучикчо, як кучикчо, ки ҳамун саг мешава, калон аст саг, баъд кичикча мешава. Баъд ян ҳамун сагчаҳо ҳастанд, иқрикан ку, Звонок меган номша, майдак, ая муш иқрик фарқ мекунад. Як хелша мушо мехӯранд ҳамора. Звонок меган ура номша. Дар Аврупо бисёр истифода мебаранд аз ҳамун сагчаҳо, яъне ура порода ш ҳамо аст, иқрик сагча. Як гурӯҳ кучикчаам дорад Тоҷикистон, чи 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 ка дар интернет ҳамҷа ҳар рӯз дар рӯз ҷакида мегарданд. Дар таи комменти кадом яташ Жирновск нависта буданд, Жирновски Тоҷикистону дигар хича барои худашу барнома мекунаву дигар намедона чӣ бига, ҳами ҷакидеста, чак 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 биромада, толиби террорист, хелу хел ози думбаш фис шидагиай, даф шиданиё. Ёро отошон қабул карданд, яъне ки признавать кард. Оле кучикчош субеста отошон Эмомалӣ уже думбаш хам задагӣ аст, дигар нохун намекунад. Чӣ омӯхт и чиз, и революсияи ҳамин иҷа? Революсия буд, революсия, переворот, иҷа переворот буд, ягон чизи дигар набуд. Ман қадар нигоҳ кардам, чӣ дида мешид дар Афғонистон. Иҷа просто переворот буд, гирифтан власта, переворот кардан, тамом. Яъне ки омад, гирифт, ба сланси омад, ба сланси, ба мототсикл омад. Инами нишон дод, ки армия поддерживать накард власта. Армия аз Ғаниву аз ҳами ҳукумати дузд дида, яъне ки ёро на самом деле дузд будиян. Охи бибин, ҳаминора дида, ҳамин Толиб афзалтар донист, мо набиромад зидаш, гуфт: «Бигираш, тамом, мо паронпаро намекунем, хаста шидем, хаста нест, ягон тағйирот дар ин давлат нест». Мисли Тоҷикистон барин, имрӯзам армияи Тоҷикистон дамоку ҷанг нест, аммо хаста шидан аз ино. Имрӯз армияи Тоҷикистон аз ино хаста шидагиян, монда шидагиян, аз ҳамин ҳукумат ку монда шидагиян. Мисли намо армияи, бигем, Афғонистон дигар намехезанд аз пушти ино. Тамоми зиндагӣ ино доранд ва мардуми оддӣ бечора дигар чизе надорад. Ҳамун сарбозам надорад, дигарам ҳамун чортай дига, ҳамун калону шакалош надошта бошад, дигар, бигем, ки боқӣ монда фақат ҳашиш ба ҳамун гречка дуздиву макарон дуздӣ қатӣ мегузарад зиндагиш. Ба ойлик не, ай ҳамун час ай даҳани солдат дуздидан мегузарад. Яъне ман як чизи дигара баъд дар инҷа бисёр, бигем, ки аҳамият додам. Вақте ки ин хел инсонҳо мегрезанд, яъне гирехтани гусала то каҳдон мегӯянд ку, ино аввалин наздиктарин сарҳада интихоб мекунанд дохил шаванд, барое ки ино ҳавопаймо қатӣ, яъне як соат, якним соат, 2 соат дар ҳамун воздух, пространство, яъне ки ҳавода наместанд то аз ӯ минтақашон биромадана, барое ки имкон дорад, ки инора мико парвоз кунанд ва обратно самолёта биёранд, бишнонанд. Тамоми ҳамин инсонҳои гирехтагира агар ҳамин аҳамият битен, наздиктарин границара интихоб кардагиянд, ки ҳамунҷа бидуроянд. Як қисматаш узбектаборша Узбекистон қабул кардаги аст ва Ғаниву дигариша Тоҷикистон қабул кардааст. Мо шумо да садбор мегуфтем, Шафиаёр, ин қадар таърифу тавсияе ки Тоҷикистона мекунӣ, мо садбор мегуфтем, ки туда ки эй Шафиаёр, ҳамин Эмомалӣ, Ғанӣ, ҳамин ҳардушан як одаманд. Ҳамин сабаб аст, ки ҳамин сабаб ҳаст, гӯем, ки Афғонистон дар инами қадар ғавғову куштору инами чизо гузашта истодааст. Яъне яроқам ба дасти ҳамин медроя, маблағам ва он хурду хӯрокҳоам, сӯзишвориҳоям ва тамоми таъминоти, гӯем, ки ҳамин бобоҳо через дасти ҳамин буд. Ва ин на танҳо, ман гуфтагӣ ҳастам, ки ин на танҳо қотили тоҷик аст ё ки тоҷикистонӣ, ин балки қотили афғону қотили инсоният аст. Дар тамоми нами хеле ҷойҳои нами инсонҳо даст дорад, дар тамоми ҷойҳо. Ва бидонед, ки имрӯз пага ё пагаи дигар ана ҳамин ҳолат дар Тоҷикистон агар переворот сар шавад, аввалин кор мекунад, мисли нами Ғанӣ ворин ҷони худшона мегиранд, мегрезанд. Якчандта тонистагиш, яъне ҷойҳое ки ё медромадагӣ, ҷошон Узбекистон аст. Ман уже картаи ёра фаҳмидам, ки яъне чӣ аст дар пушти карташон. Ино наздиктарин сарҳадда аввал кӯшиш мекунанд дарояд. Хеш таборе ки, авлоде ки дар Қирған аст, ин касофатзодара ино через чӣ мераванд, медроянд тарафи Термиз қати ис медроянд, и тараф мераванд, медроянд, барое ки сарҳад наздик аст Узбекистон. Душанбе будагиёш тарафи Регар қатӣ, тараф қатӣ, гӯем ки чӣ мекунанд, мераванд Саросиё қатӣ, ита мегрезанд, медроянд. Ҳар як кадомиш ки мегреза, ино дигар ӯ тараф Афғонистон роҳ надоранд. Тарафи дигар, бигем ки Хитой дур аст то рафтана, ина по-любому дар раҳ меқапанд. Қирғизистон дур аст масофааш. Единственный ино ҷое ки мегрезанд, и Узбекистон аст. Инамин касофатҳо аввалин ҷое ки бехатар хичона бигзаронанд. Инора хариташона шумо имрӯзам ва фардоам бидонед, ки ино аввалин Узбекистон медроянд. Яъне роҳошон тарафи Қирған будагиш ӯ тараф қатӣ, ҳамун шаб, ҳамун рӯз газават мекунанд сарҳад қатӣ, ва и тарафаш Душанбе будагиш, гӯем, тарафи Регар қатӣ. Яъне и гирехтани намин лашкари Ғанӣ нишон дод, ки ино яъне чӣ хел мегрезанд ва кадом самт ё мегрезанд. Ана ҳамин нишонаҳои дар Тоҷикистонам, бигӯем ки ҳаст ҳамин нишонаҳо. Яъне наздиктарин сарҳад, наздиктарин ҷое ки территорияи Тоҷикистон нест, сарҳади Узбекистон барои инора. Ва ояндам анами точкора рашотоша бигирен. Инсонҳое ки ҳамун минтақаода ҳастен, ҷавонмардо, йигито, бояд ёраку мо банд кунем. Набояд мо ёра иҷозат диҳем, ки ё дигар территория бигзаран, бидрояд. Самолёт қатъи ино вряд ли ҳастанд. Ин ҳолат, агар самолёт қатъиан бихеза, наздиктарин сарҳад Узбекистон, яъне ки дохил мешавад территорияи Узбекистон. Паноҳҷои ё аввалин пересадкашон Узбекистон мешавад. Баъд аз Узбекистон дигар тараф, мисли намин Ғанӣ барин, аввалин ҷое ки Тоҷикистон, ва аз Тоҷикистон баъд ба ҳазур ба ягон самолёти Тоҷикайрай, Сомонайр қатӣ, бигӯем ки чӣ кор кард, дигар тарафи дигар парвоз кард. Ана ҳамин касофатҳои мо ҳам анам хел мекунанд, медроянд Узбекистон ва баъд аз Узбекистон, бигӯем ки чӣ кор мекунанд, фарор мекунанд, дигар тараф мераванд. Яъне ки бояд мо плани гирехтани ё бояд кашида шавад, ки куҷо қатъи ё медроянд. Ё дар ҳаво як соат, якним соат парвоз намекунанд, 2 соат и хел парвоза намекунанд ино. Ғаниам хуб кӯ, ки ман мулоқот мерам гуфта гирехт як чанд рӯз пеш. Оли аки ёша намедонем, ку иёш чӣ хел мегиреза. Воқеан ҳам имрӯз ман ҳамдард ҳастам ба тамоми мардуми Афғонистон, ки акн ин тараф ватани шумо аст, тақдири шумо аст. Ана хитон бояд масъалаи хитуна, масъалаи хитона бояд хитон бештар бинем. Фикр кунем, ки аз ҷанга ҷидолам хаста шидем ва як миллат хитон, яъне ки аз ҳамун бобоҳо қатъӣ маслиҳат кунед ва барои хитон лидерҳои навтона интихоб кунед. Ба умеди дигар ин лидеротон нашен, барое ки ин лидеротон фарсуда буданд. Инами ранги Раҳмонов ворӣ, ман ҳаму киша пайгирӣ кардам, маршиша иқа кофтам дар интернет. Ҳамин тараф мерафт, ӯ тараф мерафт, дар тайпош қолин мепартофтан. Последнее время ҳамун медалоша гирифта раҳ гашта наметонист. Ӯ тамом кардагӣ буд. Дар васфи ӯ шеъру суруду генерал маршали мову чумнумечии мову ин ҳами ахмақи мо айнан оз ин ҳами ситуатсияда мо шумо қарор дорем. Айнан дар ана ҳами ситуатсия. Ва баъзе дига гирду ванаи ё будан нагирифт, набровард. Ӯ инсонҳое ки шабу рӯз гуфти ҳамун гапҳо патинкҳои Ғанира тоза мекард, наброварди ёра. Тамом. Монд. Дар дохил ҳама Афғонистон монд. Тақдири ӯро дигар ҳамун мардуме бигем ки Афғонистон чун медонанд ҳал мекунанд дигар ё ин тараф ё ӯ тараф. Рӯзи дароз дум думи Ғанӣ патинка тоза мекарданд. Имрӯз чӣ шид ҳолтон? Ва ин пайғом ба наму кучукчое ки рӯзи дароз меҷаканд, мегарданд, ин пайғом барои шумо ҳаст ки инами ситуатсия пайғоми шумо дааст. Ин ахмақотон мегрезад, падаротон мисли анами Ғанӣ турбанадуд мекунад. Лекин ку шумо фардо дар байни инаи миллат бояд зиндагӣ кунед. Шумо ҷавоно ки унамо ахмақтон кардааст, як гурӯҳ ба ном авангард ташкил кардааст, шуморо инами студент ҳаматона бироварда рӯзи дароз дар зери пеши камера бироварда рақсу суруду намедонам таблиғу пешвову пайрав гуфта истоден. Фардо шумо ҷавоно бояд дар ин ҷомеа зиндагӣ кунен. Мефаҳмед амира? Мо ку ака гуфти ҳамун гапо хеле бобо нестем, шуморо бигирем ягон кортон кунем. Не ки аммо шумо дар ҷомеа наметонед зиндагӣ карда. Дар ҳамин ҷомеаи Тоҷикистон шумо наметонед ки зиндагӣ кунед. Худтона мисли як саги инами миллат ҳисоб мекунед. Ҳеҷ ка қатъи шумо хиши гап задан, намедонам, дигар охи аз инсонӣ, яъне уровни инсонӣ ё ки уровни ҷомеа шумо поёнен, меброен, мерен. Барои ҳам ҷавоно ки имрӯз шумо мисол гирам чорта ахмақ аст, ман медонам, о пул мегиранд, шуморо мебаранд ҳар рӯз ресторан ташкиливу автобусу намедонам мусиқиву гостиницаву о маблағ мегиранд, аммо шумо худтон ахмақ накунед. Аммо шумо худтон ахмақ накунед. Шуморо ҳеҷ кас заданӣ ҳам нест, тирмаам карданӣ нест, ҳеҷ кор карданӣ нест. Не ки аммо шумо дар ҷомеа уровни инсонии худтонро гум мекунед. Имрӯз дар қанатҳои самолёт парида ку сувор шудестанд. Ӯ самолёт соаташ 800 000 километр парвоз мекунад, 700 километр соаташ парвоз мекунад, минималне. Ай ҳазорам зиёд. Дар қанаташ часпида гирифтеста. Барои чӣ? Барои ки дигар Ғанӣ нест. Дигар қанати самолёт мековӣ, баллони самолёт мековӣ, любой ҷода хита пеш мекунӣ ки ҷонта халос кунӣ. Барои ҳамун ҷавоно дар ҳолати рақс бозитону дар ҳолати сухангӯитону кам таракак бигем ки қафотонам нигоҳ кунем. Хиёл накунем ки Эмомалӣ ситами зиндагитонай. Имрӯз ё пага ё пагаи дигар рано или поздно и одам мешкана. Мисли ки он ҳамун занаке ки худша патриоти Эмомалӣ мегирифту таҳқири ҳиҷобу таҳқири мусалмон мекард, мурд. Бояд анаму шумо да дарс мешид. Комментҳои анаму дар шумо дарс ибрат мешид. Намедонам фарзандони ӯ инсон чӣ хел дига дар ӯ ҷомеа зиндагӣ мекунад, агар хонда бошанд комментҳоро. Ягон инсоне нест ки дар ҳаққи ӯ як гапи хуб навишта бошад. Зад, кашид хича, ина мурд, рафт. Ва имрӯз пага Эмомалитонам дигар тамом кардагиаст. Ва иам бигем, ки чӣ кор мекунад, мерава. Барои ҳамо ҷавоное, ки ҳастен, шуморо ахмақтон кардеста имрӯз и ҷомеа, ва кӯшиш кунен, худтонро аз ин чизо бикашен, камтар бикашен. Фардо нашавад, ки дар чашми инсонҳо дигар нигоҳ карда натонен ба и рақсу бозитон, ба и пайравитон. Хуб, дӯстои азизам, бигем, ки дар масъалаи имрӯз, ки дар Афғонистони ҳолат аст, албатта, дар сари ягон миллат и ҳолата наёра, яъне ки мо тарафи и ҳолат нестем, не ки боиси як тарафи дигаш ҳам ҳаст, ки мисол, на он қадар ҷанги вазмин қатъӣ гӯем, ки омадан, аз он ҷумла хусусан дар худи Кобул. Агар мо назар кунем, як тарафи мардонавори худшона нишон додан, истодан, яъне ки то худтон таслим шед, ва ултиматуми худшона мондан: то фалон вақт таслим мешен, ва таслим ки нашидем, баъд мебинем. Яъне ки дар ин тараф, бигем, дар ана ҳамиҷаш, бигем, мардонавор кор кардан. Ва агар мо назар кунем, на он қадар шаҳрҳоро валангор кардан, на он қадар шикаста, на он қадар. Албатта, хай, ёам ҳамун таҷрибаи худшона, дар хатогии худошон омӯхтагӣ ҳастанд, яъне ки як ҳамчун як нормальный гирифтанда, переворот и нормальный ба, яъне ки на он қадар сахт. Дигар кишварҳо ворин, ки шабу рӯз парон парона армия ва армия нахест, армия ҳисоб накард Ғанира, яъне власти Ғанира армияш признавать накард уже. Гуфт: «Нахрен», гуфт, «ман барои ту мебурам, ози ҷангда мезанам, мембирам, кишта мешам, ягон чӣ мешам, ҳиччи нест, ҳиччи нест». Бой нами Ашраф мемона, бой нами генерал, ҳами генерал мемона, бо наму дуздиш ҳаму дузд мемона, бо ё даш кайф карда дар қасро зиндагӣ мекунад. Бозам ҳамн бечора занакҳои афғоно дар кӯҳ пуштоҳо гишна қатъи кӯдакошон, кӯдако бечора поилиш отошон ба умеди ҳимояи ватан гуфта, ҳимояи гуфти ҳамун гапо, чизи Ғанира мекардан, мемурдан, мерафтан. Яъне ки армия ҳамиҷа аз нигоҳи ма правильно тасмим гирифт, армия тасмими правильно гирифт, ки дигар не стоит ай ҷанг кардан. Чанд бор мо ҷанг кардем, тағйирот надидем, ҷанг кардем, тағйирот надидем, ҷанг кардем, тағйирот надидем. Ва аз он ҷумла ина мисли Тоҷикистон ворӣ ягон тағйирот нест. Неми 30 сол мешавад, фақат дар кӯча гил мекоранд, дар кӯча гил мекоранд, дар кӯча гил мекоранд. Гил ки хазон шид, барф мерӯанд, бо ки баҳор шид, бо гил мекоранд, мераванд, дар байни гило сурат мегиранд, рақс бозӣ мекунанд. Инами и праздник иш буд намешава, праздник и дига, и праздник иш буд намешава, праздник и дига. Ҳами дам ба дам Тоҷикистон дигар праздник дорад: праздник и сайри гили лола, иди картушка, иди пиёз, иди савзӣ, иди бойминҷон, иди боқлаҷон, ана иди харбуза. Дигар ку дам ба дам инами мардума фан карда гаштиста. Иам дигар ягон тағйирот Тоҷикистон, ягон пешравӣ, ягон сохтумон, ягон, бигем, ками зиндагии Россия шид. Мардум таваллуд мешавад, расчёт и Россия қатӣ. Як хелеш бечора фарзандоша намебинад, як калон мешавад, баъд мегиран, мераванд Россия, бо очаш намебина калон кадаги бачаша. Аввал ку оташ намебина ура калон шидагиша, баъде ки оташ калон шид, мегира, мебараш Россия, очаш намебина ӯ кӯдака дига, ӯ бачара. Хуб, иҷа Фаррух аст, бародар, ана иҷаи бародар, ана Бек. Салому алайкум, Асанай бародар. Ва алайкум салом. Хуб, бародари азиз, ака, ман ростӣ ин ситуатсияи Афғонистонро ман дигар хеле таҳлил кардагим, аммо ин таҳлили ман барои эфир нест. Ман гап ма гуфтагӣ ҳастам, яъне дар дигар ҷо, яъне ӯ таҳлили ма барои эфир. Беҳтарин сухан кардӣ, беҳтарин гуфтӣ, беҳтарин чизоя қайд гирифтӣ, беҳтарин чизоя қайд кардӣ. Созай овозаш вайта бикуш, Ютуб вайни ки он кас Ютуб гирён айда, значит. Инаме Бек Сабур аст, ба фикрам, бародар. Не, инама гӯшти нама мекишем, ин овоз нехомед. Не, ин мада соз омадиста. Не, овози худаш худ дорад. Мужик говори, ку овоз дехо дора, Асанай. Ай ту, Бексабур, ай ти намеоз гап задаси, Бексабур, ай ту овоз эхо карди омадиса. Фарух, ай ту ҳаме худо. Оз бестен, ма ҳами шуморо қабул накарда гап задан, дар ягон эхо дошт? Не, ма надошт, ма тамошо доштам, ҳамҷа эхо надошт. Ака Фарух, куам наушникота бикан. Ай Фарух будай, ай Фарух, ай ва фикрам видеош гирён ая. Ана, соз шид. Ана, соз шида. Ма айби наушникот да бо бори мо. Овоз полный гум шуда. Бибинед, ӯ ай чит баланд. Бибинед, бибине, бибин, бародар Бексабур. Хуб, яъне ки аз замин хай ман ҷанг и ҳолат ҳози ман таҳлилша кардагӣ ҳастем, барои эфир нест таҳлил. Ман гуфтагӣ ҳастам, гуфтагӣ, ман медонам, ки ясно, прекрасно, чётко барои чӣ ишида истодааст ва дальнейший шаг куҷо мерава, кадом тараф аст. Ман ира ҳамаша ба фаҳмиши худам фаҳмидагием. Агар ҳами коротко баротон бугум, баъди камтар байни Эрон Афғонистон аст. И ҷанг тарафи Эрон меравад, и барои шикастани экономикаи Эрон аст, и ягон чизи дигар нест дар иҷа. Просто ҳамун оғои Амрико 20 сол зря наистод дар уҷа. Ман ира медонам, яъне ки поёнаш кадом тараф об хӯрда истодааст, яъне кадом тараф мерава и обе ки сар додагӣ ҳастанд, и кадом су мерава. Ман ира аз чизи худам мегӯм, аммо шояд инсонӣ аз иштибоҳ кардан мумкин аст. Бибинед, вақте ки бигем, як инсон омад, на ҷанг, на ҷанҷол, просто биромад, талаб кард, ба тамоми армия Ашраф Ғанӣ партов, гирехт, гирехт, рафт. Генералшам гирехт, зам генералшам гирехт, командоншам гирехт. Яъне ки қишри армияи поён хаста шида буданд аз ҳами дурӯғ, ваъдаҳои дурӯғ, ваъдаи дурӯғ, ваъдаи дурӯғ, ваъдаи дурӯғ. Ранги Эмомалӣ ворику 30 сол мешава, ваъдаи дурӯғ, ваъдаи дурӯғ, ваъдаи дурӯғ. Ҳамин ҷо ҳамин армия уже безор шида буд ва имрӯза армияи мо ҳам хаста уже шидагианд да аз ҳами ваъдаҳои дурӯғу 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 дурӯғ. Фардо агар мардуми мо, яъне ки як миёнша бандан, мардак бор як буброян, ултиматум монанд, ҷанг накарда ҳамун рӯз мегрезад, ҷанг накарда. Бибин, зидди ҳамин бобои ришдор ку Россияам зад, Амрико омад, зад ба тамоми қудраташ, тамоми дунё омадан, Ашраф Ғанӣ тамоми армияш қатӣ зад. Яке вақти дар роҳш ки қавӣ будан, устувор будан, омадан, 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 ина имрӯз сари қудрата, яъне ки и ҳокимията шикаста. Аслан оқибатш аввал ба хайр бошава. Аммо хоб, фикр назари шумо, ҳами Эмомалӣ намегрезад? Эмомалӣ мегрезад, любое время. Эмомалӣ тырчка гайр, просто ҳами мардуми худмон сестиш мондасан. Ҳами камтар мардум агар ба ақла чӣ боша, мегреза. Мардуми худмон чота чӣ ба хеле я намедонам. Мисол, баъзеош мегӯяд, ки эй, хел мешава, ҷанг мешава, и хел мешава, хел мешава. Бо иҷа як хатари дигае, ки мисол хайна бо худ гуфтӣ, барои Эрона шикастанай, не ки ман метарсам, ки и ҳамтари давлати худмон ҳамтари бирава, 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 хеле баъд Эмомалӣ мо бачааш биё, ки ягон кас дигар ранги Эмомалӣ бия, и толибо қудрат пайдо мекунанд, мисол, тараққӣ кунанд, ай худмонда зуртар шавад давлатшон, метавонад, ки худмонам дар зери чиғчон бигиранд. Мисол, ҳамла мекунанд худмонда, худмонам ҳичи надорем, мисол, ҳичи оружие соз надорем, чӣ надорем. Ма фикри ман ҳамия, ки тезтар, мисол, Эмомалиро нест кардан дар кораи, ҳами тараққӣ кардан дар корае, ки мисол бозичаи дасти дигарон нашем, ранги Афғонистон. Бибин, бародар, бибин, бародар, агар ӯ надашава, Эмомалӣ боша набоша мегирад. Барои чӣ? Барое ки и ваъдои ОДКБву ШОСу ё ҳамашон ку як пантухай холия, ё просто як ташкилии ошхӯрия. Инами як ҷамъ мешаванд, мешинанд, чорта оша мехӯранд, нами кайфу сафо мекунанд, мераванд, ягон чиз нест. Ва ман шумо да мегӯм, ки ино ближайшее время, ягон мисол 5 сола ва 10 сола дар Тоҷикистон оли кор надоранд ин тарафта. 5 сола, 10 сола не гуфтесам ку, мисол, баъди 30 солам агар ё ба ҳами ходе ки мо ҳастем ози, баъди 30 солам ҳамла кунанд, мегиранд мона, барое ки ози мо дазмин загием. Мисол, ози ина гуфтӣ, ки давлати ҳамсоя мегиреза, мо МиГ надорем, ки омара сир кунем, биқафем, ё ки чӣ хел бугум, мо ҳичи надорем. Ба худо, Астанаев, и Америка, инами Россияам ранги ҳамо Америка хелмона фиреб мекунад. Америка и истод, ҳамҷа вақт гузаронда, барое ки толибо ба қувват шаванд. Просто так омад, вақт гузаронд, ҳатто вора ина оружия дод. Дидем дар видео, ки оружияша парфта, Америка гирифта, я намуди оружиятия вора оружия дод. И хоста ҳамо Америка худаш буд, ки ами ҳам хел шава. Ина бо худ мегӯ, ки Эрона чӣ мекуна, мантиқан о ҳам хеле мешава. Мисол, о қати маслиҳат ки агар бо уна суратошон биромад, ки ами толибора сохтагиш худаш кадом соле дар Америка хондагӣ буда. Мисол, бруто ами бериши бебрут сурат пураташ и ранги ҳаму ИГИЛ вори як ташкилоте, ки ҳамо Америка худаш сохтаеш барои ба зидди Россия ва Эрон. Инам хеле кагия. Уш Давлати Исломӣ, иш Иморати Исломӣ. Иш Давлати Исломӣ. Уш байрақиш сиё ба сафед навиштаги буд, иш байрақиш сафед ба сиё навиштаги. Оане ки натури ҳам яхелан, ам байрақварш яхелан. Ман дидам, хеле ҳайрон шидам, гуфтам, ич хеле бу байрақи сафед қатӣ ам барои мардума чӣ кан. Ин ами кадоми маъқулшон нестан, мебаран, ҳамҷа мекишанаш, нестиш мекунан. Инам хеле бозӣ кестан, ҳичи, просто мардум ки бесаводанд, ба он мардум ки бесавод чид, бозӣ мекунанд қатъи. Ҳамо хеле хидмон қатъи ҳамина дар кор шава, бозӣ мекунанд. Айсе Хитой медроя, айсе як чай дига чиш мекунанд. Ин мардума мекишанд, метарсонанд. Мардум бояд хеле бошад, ки талаб кунанд ҳамн долее ки додаем. Мисол, мо суми ки Эмомалиро метаҳем, андози мо Эмомалӣ маош мегирам, аммо маошмона мо бояд талаб кунем, бигӯемш, ки ҳамин сума ту дар куҷо сарф мекунӣ, ин ҳамин суми буҷета чӣ кор мекунӣ, ҳамин на. Он чизи аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Охи, Эмомалӣ Раҳмон дар рақси бозӣ сарфш мекунад, куҷо сарф мекунад? Не, мисол, охи, гуфтесам, ку мардами худмон бояд бипурсад, ки бача, ту чӣ кор мекунӣ, ҳамин сума чӣ ба рақси бозӣ кеста? Ту баля мо тура сумат метаҳем, чӣ хе ки я устора меёри хонат, як ҷора мегӯй соз ки, паат усто созиш намекунад, ра арақш мезана. Ҳамун устора нагӯй, ки сума биёр, наметад, мезана, мерава, мега, бира, ту қил бидай. Ҳамин мардами мо ҳам қиланд, ҳамин сумшона Эмомалӣ мегира, хаб мекунад. Камаш не ҳастанд, ҳамин бисёришам тари сума Эмомалӣ мегирад, дар ҷебакш мезана, мардум хаб рақси бозӣ мекунад. Ин ҳами муносибати ду нафара дар асл, ҳами давлат дорӣ ва ҳами чи, ҳами президент, халқ, ҳами муносибати ду нафара. Ягон фарқ надора ҳами муносибати як устову шаҳрванди оддӣ. Мисол, як хонат устора меёри, ягон фарқ надора. Просто ҳамин мардум раиси ҷумҳур и хеле ӯ хеле гуфта, фиребшон мекунанд, метарсонандшон. Инам хеле мешавад. Хай, озраш наем, гап дорум, меом казбоша фикр. Бародар, бародар Муслим, салом алейкум. Ассалому алайкум, акай Астанаев, акай Баҳодур, бародарон, ҳаматонда салом алейкум. Чӣ гуфтанем, ака? Эмомалӣ гирехтанаша мегӯм, ба номи Худо, ӯ миллион нест, акай Астанаев. Ҳамо ҳазорташ бурод, ҳози пеши ҳамун қасри худ ҳамун Эмомалӣ биравад, ӯ ҳуй мехра мезана, мера. Ба ҳазор одам миллиона ӯ сум мемонӣ. Бибин, ки имрӯз, бибин, имрӯз мо дар наворо мебинем, модарои мо, мисол гирем, модари Тоҷикистон дар дуруни туалетҳо хованд, хона надорад. Ҳамин ситуация дар Афғонистонам модаро бечора дар дуруни хас хапаву дар кӯчаву нони хӯрдан надоранд. Яке хонаи дуруни хонаи генерал маршалоша, яке ки наворора дидӣ, чӣ хел гуфти, ҳам гапо тилло задагия. Ва имрӯз фардо хонаи авлоди Раҳмонов ҳам медрои мебинӣ, ку баъд аз инқилоб модари мо дар туалет, модарои мо, тоҷикистониҳо, ино дар қаср зиндагӣ кардагиянд. 100%. Ино дур намером. Ҳамин Ашраф Ғанӣ, ҳамин генералош лоф мезаданд, ки мо барои то мурдан, охирон нафас дар ҳамин ҷа местем, мо дӯст медорем ватана, мо бо хоки ватан қасам мехӯрем, ба намедонам, дарахтҳои ватан савганд мехӯрем, ки мо местем. Не ки ҳамун рӯз ба ҳамун хона, қаср, ӯ мебело, бовар ка, намедонам, дар куҷо мебело сохтагиянд. Унав як тай дигаш буд, дар бари Ғанӣ ҳар рӯз шопинг ша меомад, дар Лондон шопинг мекард. Имрӯз уже формаи либоси афғонӣ пӯшидагӣ. Дар дурун дигар хичака гуфт, костюм брука кашидааст, галстука гирифта партофтагӣ. Мо ҳаму генералои мо, инаби хеле шопингои мо, ки дар хориҷа шопинг мекунанд, фикр дорем, ино чӣ мешаванд? Баъд ино ҳам ҳаму креслошона партофта мегирезанд. Акай Акмал, оли Худо хоҳад, ира ялаба кунем, ин пешвошона ва ҳаму авангардоша дар пешонишон насиб бошам, тағмаи авангарда мезанем ва мегардам сабати халқа авангард гуфта. Не, рости, ман аслан бигем, ки як хел вақт одама қарш мекунад, чӣ мегане, ки аслан ман тарафи нестам, ӯам тоҷикистониям. Уно ибратанд, дарс мегӯянд, ку як каса хатогӣ шуда бояд ту биомӯзӣ. Ӯ инсонҳо дарси ҷомеа ҳастанд, яъне хатогиҳои ӯда инсони баақл, инсони солим мегӯянд, ақл аз кӣ ёд гирифтӣ, мегӯянд, аз беақлон. Барои ҳамо ӯо ҳастанд, ки ҷомеаи мо имрӯз, ҷавонои мо имрӯз на эфир мебиромадаги, Россия будаги, ҷавонои мо ҳамино ҳамун аҳволи ҳамунора дида ку бес мега, ки ҳамин хато аст, ҳамин кора кардан дар кор нест. Ӯ як тарбияи инсони солим аст. Инсони солим аз он хели инсонҳои носолим ку тарбия мегирад, баъд мега, ки бес ки хато будаст, кардан дар кор нест. Барои ҳамун ман тарафи ӯ нестам, ки ҳамунора пешонишда чӣ кунем, сарш медид дар ҷомеа. Майли, охи, майли, ҳамин гап шумо, охи, бисёр гапҳои бемаънӣ мезанам, бисёр мегӯям гап. Охи, дидеста, ҳамун мисол манам дидестам, худам дидестам, акай Баҳодурам дидеста. Акай Баҳодур ба ин чанд бор гуфт, ки апашона бурдиям, азоб додиям, хонаи морам мерам, азоб метиҳам, хонаи шуморам рафта азоб додестам. Охи, ҳами ҳамера мебинам, ҳамуно ҳами ҳамера мебинам. Ина дар барномаи акаи Ҳусейн Ашуров буромада як омӯзгор. Ту вой, дар барҳои худо, омӯзгор, ту фардо насли тоҷика мегирӣ, дарс метӣ. Охи, як гапҳое задеста, ки ягон мантиқи чида туғрӣ намега, мега, биёем ба мантиқ суҳбат кунем, мега. Охи, бародар, ман калимаи маорифа пурсидим, надонист, ки маориф аз забон гирифтагиай ва тарҷумааш чи аст, яъне ки чи аст вообще маориф. Маориф, мисол, ина ОДКБ шос меган, ё чи перевод дора, яъне маънош ҳаст ку. Маориф меган, чи аст маориф, аз куҷо гирифтани калимара маориф шид, намедона. Як инсоне ки калимаи маорифа надона тарҷумаша ки чи аст, аслан аз кадом калима гирифта шидагӣ аст, вақте ки ра надона, дига ӯро чӣ кор мекунӣ? Охи, ҳамонро мебинӣ, бародар Акмал, охи, дигар не гирия карданта медонӣ, ки не як чӣ кор карданта намедонӣ, ки фардо фарзанди тура анамо одам таълим метиҳад, дар мактаб мебарад. Ӯ ай фарзанд ба чӣ мебурояд, чӣ намебурояд? Бо мегӯянд, ки ӯ таълим ай хона мешавад. Охи, ҳамун муаллим падари дуюми фарзанд мешавад. Не, не, тари нагу, муаллим тарбиякунанда, падар нест. Не, хай, ҷои падара мегирад, тарбия мекунад. Дар мактаби мо гуфти ҳам як чандта муаллим буду, ҳамаш агар падари ман мешид. Як бор хеле фикр кардам, ҳамин гапҳо дар Тоҷикистони мо мода аст, на муаллим падари дуюми талаба аст, ба муаллима очай талаба мешавад. Ҳамтарӣ мегуфтанд дамо файда будим, охи, мехондим, ҳамтарӣ мегуфтанд. Ман гуфтам, до чанд ки гапа дига такрор накун, ту мефаҳми, бачам гӯя аст аз сию чандта муаллим ай гапа нагу. Не, ака Ҳасана, ами ҳазор раҳмат, бародар Муслим, не ки хай, ака, кам ним саводи чиз ай муаллим, ай омӯзгор бояд боша барои халқи миллати мо. Лекин ин бесаводое ки омагиян, хичона омӯзгор мегиранд, як гапҳое мегӯянд, ки намебинанд ҳолати халқи тоҷика, мебинанд. Ман ин барои ҳамин ку ҳамн дидам, дар ҳамн хонаи маршал дар болои креслои тиллоӣ шиштагӣ хурдесанд ӯ шермардо ку. Ман гуфтам, ана тариқ кардан дар ку ҳамин одамое ки ҳаққи ҳуқуқи халқа хӯрд, охир дар хучон мебарад, бо ҷошон мехӯрад. Ана ман мегӯм, худое ки дар ҳамин хонаи Калағавси Раҳмонов ҳамаи халқ бара, ана тариқ бишинана дар болои чизои пазалошни бура баран, дар оғил як намун туалет ки намун занак дар кулоб туалет дар хоб кунан, ауҷа ҷош кунанд. Раҳмонова Озодара ҷо кунанд, бигӯянд, инаҷа ҷои туай. Раҳмонова банда ягон кӯҳ пушан, он халати додагӣ, ҳам халата бояд гум накунад. Президент Туркменистон додиш кун, ҳам халата бигира, бояд як ҷода барем, чӯпониш монем, ки отработка кунад иқа халқа уже чӣ кагия. Ки ака, ами ака, як гапи дигай да. Худое ки ман мегӯм ку, худое ки ҳамаи ҳамун шермардои ватан, сарбозои ватан, ҳамашон ранги нами чӣ хел ки бе ҷанг ҷанҷол асирашона бурдан, спордан ку, ҷанг накан, хуну хафи халқа нарезондан, ай ду тараф мезадан ку, я барбар чӣ мешид. Анами сарбозои ман мефурам, ки дар бари халқ бошанд, бигӯянд, ки калағавси Раҳмонов, ту 30 сол хӯрдӣ, 30 сол муҳоҷирои мо дар Россия азоб кашид, мо айшоти халқ хӯрдесем, айшоти халқ налог гирифтесем, ту имрӯз кӣ ба мора бикашан, айгласрукш биёран, дар як драни куни тирма ҷош кунанд, ки як ҳаёт аз садкаи муша дар драни тирма уже бизгарона. Ана он вақт дили ман тар мешавад, ака. Ана он вақт ман мегӯям, ки ҳақиқатан мо халқи тоҷик метонем против ҳаромхӯро. Не, иншолло, иншолло, ин чизҳо мешавад. Яъне дар армияи мо албатта ки дарс аст. Ҳамин чизҳо бояд дарс бошад, ки хестан зидди халқи худат, зидди, бигем, тоҷики худат киштан ё ки як кор кардан, ту кира спасать мекунӣ? Кадом власта? Просто савол ба ту пайдо мешавад. Хоб, ина ман рафтам, ту зидди ман хестӣ, ман ку и душмана нобуд кардани ҳастам, ту мара мегӯӣ, хай, майли, ина нобуд кардӣ, ту кира спасать мекунӣ? Ҳеҷ кира. Ҳамун ҳукумата, ҳамун власте, ки 30 сол дуздид, хӯрд. Инаи тараф да модарои мо, мисол гирем, дар кӯча кӯча руфтан, то ҳамин рӯза чорта техника бурда натонист, ки кӯчаҳои Тоҷикистона бурува. Агар ин қадар қимат нест, чор техника бурда натонист. То имрӯза барфоро модарои мо дастошон қатӣ мерувад, баргора ку ручной шабу рӯз меруванд модаро. Издеваться аст и ягон ҷое бигем. Акай Асанаев, акай Асанаев, як гапи дига. Ами имрӯз ман қатъи асечор ами сарзардо шиштум, хай, гап зем ва камкам ами ё чӣ хеле ами тоба ами я 50 та бизананд, ҳамаи сири асроршона мебуранд, дар болои устал фир метам. Ма ку ай чиз намехӯрам, ки хӯрдагӣ бизан, бисёр баъд выступать кан. Гуфтам, ки ами Раҳмонов мо мегреза мера, гуфт, ки и ҳеҷ ҷо намегреза, и бигреза, гуфт, 201-м дивизия дар вертолёт свор мекунам, дар самолёт свор мекунам, то Россияра меораш. Гуфт, и аруси, аруси, гуфт, Путина, гуфт, ира, гуфт, ҳеҷ ка намемона, ки чӣ кунам. Не ки ами президенти Афғонистон ҳайне, ки дар ҳамун самолёт пар чанд одам қатъиан президент буд, ҳамаи одамое, ки чоплусӣ мекунанд, ора ҷо натонист карда. Ҳамаи ози очира дан, ки аҷа бигрезем, ки мо иқа халқа уже зулму золим кем, дигар во ҳеҷ ҷои грез надоранд. Барои ҳамин, барои наи чоплусое, ки дар Тоҷикистон найку, барои ӯро дарси ибрат ҳай. Бояд як кор кунем, қатъи халқ бошем. Шумо панҷ шаш нафарен, халқ 9 миллион ай. Як халқи тоҷик бисёр пуртоқат ай, не ки тоқатш тоқ шава ку, дигар не 201-м дивизия тира защищать мекуна калағавси Раҳмонов, не дигар дигар. Ай куни дунё меқапем, меорем, ҳамун чӣ кори карги, ки ҳамуро ответ метем. Дар пеш ҳамаи кори карги ку, дар пешат ҳамаи ҳамин духтарот ҳамин корора мекунем, ки як ҳаёт ба тира дарси ибрат монад. Ин ҳамин хитоби ма ба ҳамин Раҳмонов ай. Иншолло, ин рӯз мешава, иншолло мешава. Бо ман мегӯм ку, сарбозои ватан, ай пишти номард нашем, ай пишти одам миллата уже саркӯб накунем. Як кор кунем, ранги нами чӣ хеле ки ҳама яроқша спорид, бе ҷанг ҷанҷол ку хостан дар ватаншон хунрезӣ нашавад. Анам тариқ кунем, ки халқа ягон майда чӣ накунем. Мо намехоҳем дар ватани мо ҷанг шавад, мо мехоҳем адолат барпо биёяд. Имина нагрезад, силое ки агар бигреза, ҳамин сарбозои ватани мо агар мард бошанд, шермард бошанд ку, як бор дигар чишон нишон бита, биқапан, биёрам, бимонанд, ҳамаи муҳоҷиро биёянд, қасдона бигиранд ай номард. Ина мо қапидемш буда. Лекин ман бовар дорам, ки дар димёнаи шермардо ҳаст игитое, ки ҳамаи гапҳои муҳоҷиро барои ора дарси ибратая, як имтиҳон ай. Ай ҳамун одамои сарбозони ҳамаи ҳамин хештаборошон яктаи нимтаи дар ҳамиҷа азоб кашидагианд. Груз двести чандто рафтагиай ба Тоҷикистон. Мо то кая дар Россия мемирем, то кая дар зиндонҳои Россия мембрем. Вақте ки дар даруни отдели ҷа медуроем, мега ки Раҳмонов найтарӣ кунам, занша меорад, дар пеши ман мемонад. Пас яё марг ба Раҳмонов. Агар Раҳмонов инсон мешид ку, дар ин 30 сол чанд як заводӣ рост мекард, 30 завод мешид, мегуфт ки раст ман зан ма биёрам, дигар муҳоҷирои ма дар кор нест дар ҳамун Россияшон. Не ки даюсай Раҳмонов, даюсай. Ман ина то соати то рӯза дар ҳамин даран стройкада кор мекунам. Мара ягон кас наган хоҷаи хориҷӣ дорӣ. Ман хоҷаи хориҷӣ надорам. Ман Худоа, Худо, Худо мара қуввати дармонам дода, ман ба меҳнати овлаи кафи дастам кор мекунам. Неки коме ки хоҷаи хориҷӣ мега, ӯ хоҷаи хориҷӣ аммо одамоеро мегӯянд, ки ҳамаи молу мулки Тоҷикистона ба Китай фурӯхт, ба дигару дигарош фурӯхт. Мо да чӣ дар кор иқа девнабозӣ? Як кор кунанд, ҳамаи заное ки дар иҷа азоб кашидастанд ку, занора бояд дар иҷа аи балота бикаша, бибурора. Ту даюс натонисти мардора чӣ карда, защищать карда. Як кор ки занои тоҷика дар иҷа азоб кашидастанд, ту наёра бикаш, бибурор, ки ман бигӯям, ки ту ҳақиқатан ғамхори миллате. Не ки ту зарраи ғами миллата намехӯрӣ. Тоқан амо 70 домодатан фақат духтарот подряд комида буфора, юбкашон оҷкан антари одамита. Раҳмонов, хитоби ман ба тай охирон. Агар ами гапи ман охирон сухани ман бошад, дар ами ра ман бимбирам ку, ман ҳақ мембирам, ки пускай дар ҷаҳон шарминда бимонӣ то, Раҳмонов. Ҳами аз бигем дохили Душанбе салом, ҳамина як бишнавем. Салому алайкум, бародарони азизу меҳрубон, акай Баҳодур, саломи ман ба шумо, акай Ҳасан, ба шумо, ба тамоми миллати азизам. Мо шукргузор мекунем, ки Парвардигоро моро насиби ҳамин барномаҳо кардиста, ки бо бародаро суҳбат мекунем ва мебинем, чӣ қадар ҷолиб рафтеста. Иншоаллоҳ, ки Худованд ризо боша, мо бо ҳамдигар, бо ҳамфаҳмӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, иншоаллоҳ, ба даст меорем, иншоаллоҳ, озодиро, адолатро барпо мекунем, иншоаллоҳ, як ҳукумати ҷадиде, иншоаллоҳ, мо барпо мекунем. Ма умедворум, иншоаллоҳ, ман имон дорум, боварӣ дорум, иншоаллоҳ, аз оянда. Баъд, бародар ҳастан, ба шумо саволе дорам, агар иҷозат бошад. Бародар Астанаев, ҳами ҳукумати Афғонистоне, ки имрӯз Ашраф Ғанӣ мегӯянд, ки мегӯянд мусафеди пир, мақсад, грех рафт ай давлат, мақсад, истеъфо буте гуфт, надод, ба зурӣ, мақсад, омадан задан, хай, истеъфо дод, рафт ба зурӣ ҳамурам. Оё ҳамин ба ҳукумати мо, ба Раҳмонов рабт дорад, ибратнок мешавад ё ки не? Намедонам, ростиро Раҳмонов пурсидам дар кора, ки ягон чи ба ти ибрат чиди чизиё негуфта. Баъд дуюм савол, ки ҳамин амниятиҳои мо, ки ҳозир бародарони моан, ҳамо хай ҳастай дар байнишон, ки мумкин ки ай ҳисоби нофаҳмии дини ислом боша ё нофаҳми меҳру муҳаббати бародар боша, пушти Раҳмонов, мақсад, чӣ фанати Раҳмонованд. Ҳамиқа гуфтанем, ки ина имрӯз, мақсад, нашава, пагаҳ мешава, иншоалло, як ғолибият мешава. Инам хе президент мешинам, ду чор духтараш хати, оилааш хати мегреза, мерава, ту мемонӣ, аму автоматы дар дасте, дар ам дурини ватан ки ҷо мерай? Ин қадар миллат хати мезананд, ҳар якташ як калтикӣ бизананд, агар ку ҷону тити пит мешавад. Ба ҳамо гуфтанем, ки, мақсад, ҳамин рӯзоро чӣ хел паси сар мекунанд, баъд фардо рӯзи қиёмат пеши пайғамбари Худо рост мекунандтон, дар маҳшари қиёмат чӣ ҷавоб хоҳем дод ба ин зулму ба ин таҷовузтон? Э бародарори азиз, куҷо рафтесен шумо, мақсад, ки ин қадар кур шидем, намебинем, ки бародарони мо ин қадар азоб мекашанд, ин қадар муҳоҷирои муҳтарам азоб мекашанд дар даруни Душанбе, ин қадар зино, фаҳшо, дискотека, кадомша бигем, намедонем, бародаро. И ҳаромхӯрира би, таможниша би, и мақсад, ки сӯзишвориш ина қимат шид, ҳама чиз. Ба номи Аллоҳ қасам, ҳама гирехтеса ай даруни ватан. Бародарон, илтимос, ай шумо илтимос мекунам, зулма бас кунен. Рӯзу соат меояд, ана ҳамин президенте, ки ҳозир гирехт, ҳамира шумо фикр кунед, хушрӯ фикр кунед, ки рӯзе болои шумо хоҳад омад. И зуда, иншоалло, дер нестай, зуд, иншоалло, ба қарибӣ мешавад ҳамин чиз. Иншоалло. Бале, бародари азиз, ин чизҳои шида истодан воқеан ҳам барои инсони солим як дарс аст, барои инсони носолим ҳичи, ҳичи. Просто мебинам, мегам, ташид рафтан мегирад, бо дальше ҳам кори хича кардан мегирад. Имрӯза коре ки, мисол, дар Тоҷикистон шида истодааст, агар ин чизо ибрат мешид, соли ҳамун 91, 92, ки мега Раҳмону Фаррозодаморо метарсонад, ин соли 91, 92 ибрат мешид, ки дар кӯчо, дар ҳамун қафои милисо ку инам хел чӯва зада, инам хел дар болои решётка шинонда монда буданд, формошона нахаду дар раҳ кашида, кунилич гирехта буданд, ки ҳам форма қатъӣ набинанам гуфта, ки дар қадар зулм набуд, и қадар, бигем, полиция дар мардум хеле зулм намекард. Аммо намедонам юра чи. Акай Асанаев, акай Асанаев, як гапи дига да. Ҳамин хитоби ма ба ҳамин сарбозои ватана: ҳеҷ вақт 201-ум дивизия барои манфиати мо нест. Ира гӯштон биканем, бигем, ӯо истодагиан, ки нами бародара ба бародар, ранги соли 90 нам як генералаш буд ку ҷанг дохт, гуфт, ки ҳамун чизош дар интернет аст, дидӣ, ки чӣ мега? Мега, мо метавонем, ки тоҷика мо, гуфт, и ёқа ҷанг карда наметавонем, метавонем, ки тоҷика ба тоҷик ҷанг дозем, мо анамира метавонем. Ами гапа нагли гуфтагиай. Амида бо ами дида бес кун, ами ҷани ами дисета ами дар даруни гурӯҳи амиё ҳаст се нома, аму 201-ум дивизия одами группаи шаста, ки именно ами халқи моро ҷанг медозад. Бояд мо мустақил бошем, армияи мо достаточно барои мо. Чӣ дар кор российский войска дар мо, ака? Ма дар дурной отделе амҷан мегум, ки мо дар кор нест. Ай Ӯзбекистон бироман, ай Қирғизистон бироман, ай дигар дигаш бироман, мо чӣ, чӣ дар кор мо дам ё? Ё ман мегӯм, ки то вақт дар даруни Тоҷикистон бошанд ку, дида бес, аввалш ки худо неки бо як ҷанг да бародаркушира дар даруни мо медуроранд. Ҳами именно коргарои орган, ҳамаи ҳами шумо, шумо басаводен, ман намегум шуморо бесавод. Шумо ҳастед дар дунё, шумо якдисета бездел, не ки ҳама ҳаста, якдисе безделу безделора гӯш накунед. Шумо як кор кунед, халқа органа нигоҳ кунед, гиҷо халқ рафтеста. Халқ уже дар даруни Россия уже умр шуда, ҳама чиза медонад. Як кор кунед, як кор кунед, сарҷамъ шуд, дигар ҷанги бародаркуширо бас кунед. Против Каларафи Раҳмонов мо, против ягон коргари орган нестем. Пускай дар ҳамон вазифашон беса, як кор кунанд, вазифара як кор кунанд, хушрӯ бигиранд, ба манфиати халқи мо кор кунанд. Ака, мо то чанд иҷо азоб мекашем, ку мо да гуру зиндон нагафта, ба худо қасам. Бародар Баҳодур, ям ҳамин бародарое ки гӯш кардестанд, микрофонотон илтимос бикушен. Ҳамин бародар суҳбат кун, ба навбат суҳбат кунем, гӯш кунем, иншолло бо дохили мавзӯъ медроем. Хоб, як дақиқа. Ин бародар ки буд, аз дохили Тоҷикистон чизе гуфтанӣ ҳасти, бародар? Э, бародарҷон, иншоалло муваффақият мехоҳам. Мехоҳам ҳамин қадар миллати мо сарбаланд боша. Мо иншоалло ба хубӣ ҳамин корра паси сар кунем. Мехоҳем истеъфо бития, бироя, бирава, илтимос, бародаро. Иншоалло, ай худованд умед дорум, ки Парвардигор ҳамеша ҳамихе миллати моро сарбаланд, бақувват, пуртоқат кунад, пурсабр кунад. Иншоалло, дер ё зуд мо муваффақ мешем, иншоалло. Ташаккур, бародари азиз. Бародари азизу меҳрубон Астанаев, салому алайкум. Бародари азизу меҳрубон Баҳодур, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ваалайкум салом. Хоб, як дақиқа, дасташ қатъи чӣ карда истодааст бародар Самир. Ҳамин мусафеда сарте гап бизанам, мусафеда бобояка кия? Ҳамира гуфта истодам, Самир. Ваалайкум. أنا من سوريا، سوريا. И аз Сурия будааст ин бародар. Чӣ мега коммунист? Арабӣ медонистагӣ ҳасти, бародар, қати суҳбат кунам? I am from Syria. Syria. أنا من سوريا. What do you want? نسكن I am living 600 kilometers from Turkey in Syria. Syria. We are not Turkish. Who is talking? We are Tajik. You are what? What do you say? Tajik. Yes, but no problem for me. So why you entered here? What do you want? And who are you for telling me what do you want? What do you want? You are from Syria, and what are you doing here in our live chat? This is a way to talk to people, Mr. Beg Sabur. No, I am only curious about it. If you want to attend us and if you understand us, you can attend. But I know that you don't know Tajik language. That's why I am asking you. I have came to talk about the Russians in Syria. Хайр хуш қатиш, бародар. Okay, we are in our business and you can't attend us. Tamam, Arslan kapat, маҳкамаш кун. Ора мегӯм ку намефаҳмам, ҷо омад. Тоҷикӣ намедонад, чӣ ба иҷа даромай, ман ҳайрон шудам. Мега ки шумо қатъи одамоам хеле гап мезанед, тоҷикӣ намедонӣ, конечно, мотро мепурсем, ки ту чӣ мегӯӣ даиҷа. Хай, таваккалаш ба Худо, рафт. Ана и бародар Абду Абдумавлон, бифармо, бародар Муслим, ягон чи хайр? Бародарон, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, Худо дар паноҳ нигаҳ дорад ҳаматона. Саломат бошӣ, бародар. Саломат бошед. Шуморам Худо дар паноҳш нигаҳ дорад. Ана бифармо, бародар Абдул Мавлон. Ассалому алайкум, бародар Акмал. Ва алайкум салом. Салом арз мекунам ба ҳамаи бародарон, иштирокчиёни барномаи шумо, ба бародар Баҳодур, Фаррух ва дигароне, ки имрӯз бо мо ҳастанд, ва ба ҳамаи онҳое, ки моро ин лаҳза тамошо мекунанд, гӯш мекунанд. Ман, бародарон, мехостам дирӯз як ин масъалое, ки шумо гуфтед, албатта, ин дуруст фикрҳо, фикрҳоятонро баён кардед, бародар Акмал. Ман инҷо дар як бораи як чизи дигар дирӯз як видео тамошо кардам. Намедонам, ӯ видео кӯҳна бошад ё ба наздикӣ чӣ кардагӣ бошад, ягон маҷлисе гузаронда бошад Раҳмонов. Ман, рости гап, телевизионҳои Тоҷикистона о қадар пайгирӣ намекунам. Дар бораи чия чихт мондай дар бораи волоияти қонун гап зада истад. Акнун ман инҷо гуфтаниам, ки волоияти қонун гуфта, ӯ худаш, умуман худи Раҳмонов чия дар назар дошта бошад, ман намедонам. Лекин чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, дар Тоҷикистон сар карда аз сарқонун Раҳмонов, вақте ки аллакай сеюм бор чӣ мешуд, сеюм бор ба президентӣ чӣ мешуд, интихоб мешуд, ҳамон вақт аллакай сар карда чиро сарқонунро таҷовуз карда буд. Имрӯз медарорад як тағйиру илова ба сарқонун, пагоҳ медарорад як тағйиру илова сарқонун. Охираш соли 2015 Ҳизби Наҳзати Исломро, ки як ҳизби мухолиф дар парлумон буд, дар ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон буд, онҳоро низ ба терроризму, ба экстремизму, ба дигар 77 чие ки моддаҳое ки, статьяҳое ки дар кодекси ҷиноӣ доранд, ҳозир чӣ кардагианд, модда шидагиай, ҳамон қати чӣ карда, гунаҳгор дониста, Ҳизби Наҳзати Исломро низ барҳам дод ва 2016-ум сол дар ҷумҳурӣ аллакай ягон мухолифи хел, чӣ гӯем, мухолифе намонд, ки Баромада зидди ӯ фикрашро баён кунад, худро пешво таъин кард. Ӯ русо мегӯяд ку, самозванец гуфта. Баъди вай боз куҷо мондааст, ки акнун волоияти қонуну бо ту прокурора мех. Ман як чиза ҳайрон мешавам, бародар Акмал. Ҳамин прокурора мехезонад, ҳамон чия, прокурори генералия, як айбоша мега, як чӣ мега, як барои вай дарс ёд мета, ки ӯ мегӯяд, агар ҳамунҷа дар ҳақиқати ҳол тамошо кунед, агар мардуми мо дар ҳақиқати намефаҳманд, уҷа комментариё бо наистагиам, ки ҳамун чи чоплусо ё дар ҳақиқат одамое ки намефаҳманд, гӯё ки офарин, ҷаноби олӣ, ана ҳамин хел кун, бояд чӣ шавад, адолат шавад, ҳатто ино худшон рафтиянд, чӣ кардиянд. Уҷа мега, ки мо чандин садҳо ҳазор гектар, мега, барои халқ, мега, чӣ тақсим мекунем, участки наздиавлигӣ тақсим мекунем. То ҳолия, мега, камбағало, мега, чӣ надоранд, замини участки наздиавлигӣ надорану ҳамаша худи ҳамин замин тақсим мекардагиё мефурӯшанд одамои боидаю чӣ. Гӯё ки акнун ӯ тарафдори халқи камбағал шуда истад. Бародар, чӣ кор кард, бародар? Мо ёра ҳамаша дидем, ёра ҳамаша бигем, ки ҳала дидем. Ман хулосаи гапи ман, Акмал Ҳасанаев, ин аст, ки ӯ бо ин суханҳои худ, ба фикрам, бори дигар бар гӯши ҳамин мардуми бечора, мардуми камбағал, мардуми камбизоат бори дигар мехоҳад, ки ҳамин лапша кашол кунад, ки президент гӯё ки ғамхори ваё аст. Мегуфтед, боле туғрӣ мегирифт. Лабай. Пештараш мегуфтед, ки мардуми гӯспанд мегуфтед, боле туғритар мегирифт. Гапатон кардид, муқоиса туғрӣ мегирифт. Хуб. Ман акнун таҳқир кардани мардумро албатта ба худам иҷозат намедиҳам, барои он ки ин мардум як қувваи бузург аст. Мода як вақт шуда, ҳамин раҳматӣ бобим моя як насиҳат мекард, ки бо халқ ту бозӣ накун. Агар халқ якшаттагӣ занам мембирӣ, агар як чӣ нон тияд, агар як бурд, як камакак, як кусок, як кусок нон тияд, агар ҳамин қад сер мешӣ, ки мекафӣ. Барои ҳамин бо халқ бозӣ накун. Ин халқ як қувваи бузург. Ман гапи гуфтагим ҳамин халқ дар назар нест. Мондагии 20 фоизе, ки тарафдоре, ки лесҳое, ки аз пушти ҳамун Раҳмонов дифоъ мекунанд. Бародар, ин халқ, ин чоплусҳоя ман ба ӯ халқ даже чӣ намекунам, ҳамроҳ намекунам. Ӯ халқ нестам, ӯ як одамои маризанд. Ва ё ман охираш ҳамин хел хулоса кардам, ки ва ё ба ягон хел касалии рӯҳӣ гирифтор шудаанд, чашмашон кур шудааст, гӯшҳошон кар шудааст, ҳақиқатро намебинанд. Ширро шумо мегӯед, ки шир сафед аст, ва ё мегӯянд, ки не, Фаррух, ин шир сиёҳ аст. Шумо мегӯед, ки шаб сиёҳ аст, ва ё мегӯянд, ки не, шаб равшан аст, шаб сафед аст. Бародар, бибин, яъне ки чаро мо ёзе як мавзӯъра қапидагӣ ҳастем? Яъне инсонҳое, ки лоф аз ватану ватандӯстӣ мезананд, лоф ғамхори миллат мезананд, яъне оқибат мегрезанд. Ӯ ватандӯст нест, як греза аст, мегреза. Ва ӯ инсоное, ки ғами миллат ҳамехӯранд, ки хонаоша мебинӣ, қасроша ко, баъд ӯ рӯз мефаҳмӣ, оё ҳамин Тоҷикистони мо ҳам, яъне ҳамин қиссаи ҳамин Афғонистонро такрор мекунанд, мегрезанд ҳамиё? Бародар Акмал, ман инҷо чӣ гуфтаниям дар ин бора? Он одаме, ки ғами халқ мехӯра, ғами мардумша мехӯра, ғами миллатша мехӯра, бароварда писари худаша шахси дуюм кардаву, духтараша бароварда раиси дастгоҳ кардаву, домодша бароварда Банки Миллия додаву, дигар Уверенность дора, ки ҳамин инсон ҳамин кора карда истодааст. Мисол, вақте ки шумо ба худтон як боварӣ надошта бошед, ин кора намекунед ҳеҷ вақт. Ҳамин инсон, значит, ҳами уверенный ҳаст, ки ҳамин миллат, яъне ки ман ҳар кор кунам, таҳаммул мекунад. Яъне ин миллат дигар дар авлоди ма даҳан кишоданда ҳақ надорад, дух намекунад, дух надора ин миллат, тарсу аст, намедонам. Ин миллат, бигем, ки гӯё ки дар ҳамин никоҳам гирифтагӣ ҳастам, ҳамин дигар ма талоқ бугум, и қатъи гудако дар кӯча мемонад. Як зане ҳаст, ки мисол қатъи гудако дар кӯча мона, метарсад, дигар шуш алкашам боша, места, худораш чӣ карда, хам я болои сари падараш дами гудакош да падар боша гуфта. Ин миллат ҳозир Раҳмонов ҳам хел тасаввур дорад, ки агар ман ин миллат ҳозир ҳар коре кунам, яъне худаш да позволять карда истодааст. Значит, вақте ки инсон худаш да уверенный набошад, инам як ҷубор бошад, ти худа да боварӣ надошта боши, болои ҳам қатъӣ намепарӣ. Ака Асанова, ана инҷа ку, инҷа да ҳози бес, бародарҷон, бародарҷон, аминуд коме ки бихӯрона, аму комира ку, анаму одам мардакай. Мо зана духтари Раҳмонов фахрондесем, ана ӯ ҳамаи ӯ занои моанд. Мо занои мо нестем, ака, ӯ занои моанд. То Раҳмонов. Не, ман нагуфтам мо зан шем. Я мисол овардам, ки як хел занак, ки мисол се-чор фарзанд қатъи шуш пионскаам бошад, дигар таҳаммул мекунад. Яъне ки ман ира дар назар доштам, ки мо чаро таҳаммул карда истодаем, мисли ҳамун зан барем. Раҳмонов, значит, медона як чира, ки худаш да қадар чира позволять кардестай. Просто так одам намегира, ки бачаша раис монад, духтарша дастгоҳ монад, домодша дар банк. Ҳамаира гирифтанда ӯ инсон уверенный аст, ки ҳамин мардум ҳеҷ иш намегӯяд. Оқибати ҳамин чиза нигоҳ кан, мехеза, мехеза, дар замин мезана, ки як барбараш шарманда меша. Ҳамин Худованд бандша чӣ мекуна, роз мекуна, баъд мекашаш. Ягона, бародаро, выход аз ин чи, аз ин кризис як выход ҳаста, ки ҳамин мардум бояд як гап шавад, як сарҷам шаванд. Ҳозир ки шумо гуфтем, барои Уверенности Раҳмонов дар ҳамин ҷо аст, ки ҳамин мардум як гап намешаванд, сари як гап ҷамъ намешаванд. Бале, ман медонам. Намешаванд. Уверенности Раҳмонов сари ҳамин аст, ки домодоша вазифа додестай, духтароша, наберашава, қидоша вазир мондестай. Уверен аст, ки ҳамин мардум як намешаванд. Бародар Акмал, ин тасдиқи гапи шумода, ки вай худашда уверенный ай, ки мардум ҳеҷ кор намекунад, ин тасдиқаш ҳамиай, ки як каса мегиранд, салафӣ меган, мегиранд, мебаранд. Ҳамо оилада, мисол гирем, чорта писар ҳаст, чор писар ҳаст, якташа гирифта бурда истайку, сетаи ин дигар мондагиш хапай, ки бо манам гирифта набарад. Барои анамин ин худушта амихе позволять карда истай. Агар ҳозир як каса раваду гирифта барад, агар сета бародараш хезад, ай қафои ӯ сета бародараш, тамоми ҳамун авлодаш бихезад, ай тамоми ӯ авлодаш ки ҳамун мисол деҳотда зиндагӣ кунад, тамоми ҳамун деҳа бихезад, шаҳрда зиндагӣ кунад, ҳамун шаҳр бихезад, ин кор як остановка мешавад. И дигар мардум аз ин кор рӯҳия мегиранд, аз худашон, аз ҳаққи худашон дифоъ кардана уже мебинанд, чашмошон ҳуй мешавад. Лекин ҳамин кора ягон оилада ман надидам, накарда истам. Манам ҳамина нафаҳмида истам. Инагда ман мешинам, оилам қати суҳбат мекунам, чи да ҳамин кор намешавад? Оилам мегӯяд, ки мумкин ягон сеҳру ҷоду бошад. Ман мегӯм, аҷаб нест. Барои чӣ? Барои ин ки ина бинед, якта бачая шумо 18 сол, як ҷавона шумо 18 сол тарбият мекунед, мегиранд, мебаранд, армияда мекушанд, мебиёранд, ё баромада бобиш ё амакаш буд, дар хотирам нест киай, мега, ки не, ин хел кадоми аз ваё якта видео снимать карда партофтагӣ буд, ки парондиян ё задиян ё чӣ кардиян, инҷаш ин хелу инҷаш ин хел. Бо амакиш мехеза, меброя, предупреждение мекунад, ки не, ин хел нест, як хушрӯ ина чиша овардам, мурдаша овардам. Як дақиқа, бародар. Бародар, як дақиқа, ҳами халифаи тоҷико, тоҷик, халифаи тоҷик чандин бор дуромад, ҳамин ишораам кард чанд бор. Рости, шумо ки гап задеста буден, ҳам қоидаи канала вайрон накарда, ҳичи нагуфтем, дигар маҷбур шудем, ки шуморо манъ кунам. Бифармо, халифаи тоҷик. Намоз даёли, ба фикрам, намоз хондиста. Не, не, ӯ чиш часпидеста. Халифаи тоҷик, бифармо, интернеташ. Салом алейкум. Бениҳоят интернети шумо суст аст. Алло. Гӯен, микрофонашо гирён кунам, микрофонаш хомӯш аст. Мо пешвоам дорем, халифаам дорем, ҳазратам дорем, ҳамаи чиро дорем. Ина бародари мо халифаи тоҷик будааст. Бифармо, бародар халифаи тоҷик. Микрофона кушоем, микрофон. Микрофона кушоем. Бале, бале, микрофона кушоем, гап занем. Бале, алло. Бародари азиз, илоҷ боша, интернета соз карда биен, барое ки ба интернети шумо моро нафаҳмидестем, мо шуморо нафаҳмидестем. Интернет бениҳоят суст аст. Хоб, баҳрҳол, бифармо, бародар Абдумавло, суханта ба поён расон, бародар. Хулосаи суханҳои ман ҳамин аст, ки ҳамин халқ чӣ куна, як муттаҳид шавад. Ҳозир хеле ки гуфтанд, агар якташа чӣ кунам, бегуноҳ бурда зиндон мекардагӣ бошанд, агар тамоми авлодаш бихезад, деҳаш бихезад, шаҳраш бихезад, ҳамон посёлка бошад, посёлкаш бихезад. Ҳамин хел агар аз якдигар ин хел поддержки якдигар кунем, уже ваёям камакак чӣ мешаванд, камакак тормозить мекунанд. Ин хел ки накунем, ва ё бо наоборот ҳамин газа ҷиқида рафта мегиранд. Не, тормозить надора, ира мо полный решакан мекунем. Ҳеҷ ҷои тормозить кунаву бас кунаву хеле чиз нест. Саломат бошӣ, бародари азиз. Ана ки ана иншолло, ки умедворам, ки шумо моро аз чӣ баъд пайгирӣ кунед. Абдумавло, худо нигаҳбонтон, барое ки иҷа поён дам одамо хеле зиёданд, инорам як як вақт битем. Бифармо, бародар Баҳодур, овоз надоред. Салом алейкум, бояд бурда ба ҳамаи бародар. Худованд шуморо нигаҳбон боша. Ман хай кор дорам, ки то рӯза то надром мегардам, ман уже бовар кед. Хай, ҳазор раҳмат ба ҳамаи бародар. Майли, худо нигаҳбон. Баҳодур, мессенҷер дорӣ? Раупу Фарух да бинавис, омада он чи Раупу Фарух урусӣ бинависон. Мессенҷер чизи мара, фейсбук мара медона ҳастана. Раупу Фарух бинавис, омада он чи. Майли. Ромони худо, худованд нигаҳбонат. Саломат бошед. Хуб. Салом алейкум, бародар Ҳасанай. Салом ба ҳамаи бинандагони ходими халқ мерасонам. Бародар Ҳасанай, ман ҳамин чанд рӯз шуда аҳамият медиҳем, ки ҳамин ҳукумати диктатории Раҳмонов ҳамин хел одаморо тайёр доранд ва дар барномаҳои шумо сар метиҳанд, ки Маҳмуд Сирия ё ки Муҳсин Сирия, ҳамин ба номи Сирияву ба номи Афғонистон ворид мекунанд ва бадном кардани и ҳаракати гурӯҳи сиёсии шумо аз. Бародарҷон, илтимос, аз шумо хоҳиш мекунем, ки ҳамин хел ба номҳои Сирияву ба номҳои Афғонистон дигар қабул накунем, бародарҷон. Бо бародар, не, бародарҷоно, шумо ягон фикр накунед, ё як тактикаи бозии сиёсии Раҳмонов ҳаста, ки ҳамин одаморо аз сира гуфта, аз чӣ гуфта ва ба тақдими ҳамаи бинандагони ҳамин ҷумҳурӣ мекунанд барои бадном кардани гурӯҳи сиёсии бисёру барои бадном кардани ҳизби Наҳзати Исломия, бародар. Ҳамин ҷоз як кас даромад, дидиш, ҳам хеле як кас ном қади даромад, дидиш? Не, бародар, дидам, барои бадном кардане. Бародарҷон, ман ҳамин хоҳиш дорам, ки ҳамин хел одаморо дигар қабул накунем. Ва бародар Асанаев, чӣ гуфтани будам, ки илтимос, бародар Асанаев, як мавзӯе кунем, ки дар бораи Иззат Амон як бор дигар ба ёд биёрем, бародарҷон, ва суҳбати мо. Бояд барои Иззат Амон як бор дига ша, бародар, илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам, ки шумо мавзӯи озод мегирен. Ман аз шумо хоҳиш мекунам ва ҳамин бародарое, ки аз ба ном Сирияу Афғонистону Толибону ҳар чӣ менависанд, бародар, дига қабул накунед, илтимосто мекунам, барое ки ин як сиёсати дурӯғи Раҳмонова пеш бурдан аст. Овозто нест, бародар Асмаил. Мегум, ҳичи намекунад, бародар, ама як қабулш мекунем, бо мерава гап. Ҳазор раҳмат, бародар, ки Барои Иззат ҳамон аз, иншолло, ки рӯзе шава, мешава. Барои Иззат ҳамонам бибин, ки имрӯз пушти панҷараи зиндони Афғонистонам чӣ қадар инсонҳо будиянд. Вақте ки шудан зиндонҳора, ҳама ино озод шидан. Иншолло, манам умедворам, ки яъне оянда иноам, бигем, як сиёсати дуруст мегиранд, як ҳокимияти дуруст месозанд. Албатта, ки ман аз ин чиз умед дорам. Победителя, мега, не судит никогда, яъне ки он победитель ҳастанд, ёра мо судить кардан да ҳақ надорем. Агар ки война мешид, мо бигем, ки яъне анализ мекардем ва таҳлил мекардем. Дар ҳолате ки ино победителам, победитель судить намешавад. Ман танҳо як умедвор ҳастам, ки оянда ино як ҳукумати солим, як сиёсати дурустера мемонанд дар ҷомеа, дар ватан, ки ва он афғонҳое, ки ҳастанд берун аз кишвар, яъне рафтагӣ ҳастанд, тавонанд, ки ба ватани худшон баргарданд. Мо танҳо ҳамира барои, бигем, ки победитело гуфтанӣ ҳастем, ай дигар зиёд нест. Бародар, беҳтарин. Сари Саломат бошем, бародар, ҳамин гуфтанӣ будам. Мо сари грезоҳо гап мезанем, яъне ки имрӯз он инсонҳое, ки Барои грезо, бародар. лоф мезадан, ватан дӯст медорем, имрӯз ҳама Ӯзбекистону Тоҷикистон, даже хонаву дар, мошина, ҳамара партофтагиан, яъне ҳам қадарак ҷонша гирифта гирехтагӣ аст имрӯз. Ман, бародар, чӣ гуфтанӣ будам дар оиди ҳамин мавзӯъ, ки ман ҳамин оиди мавзӯи шумо чӣ гуфтанӣ будам, ки Раҳмонов бояд дарси ибрат бигирад ай ҳамин мавзӯе, ки шид, гирехтан президенту иқа маршалое, ки гирехтан, бояд дарси ибрат бигирад, ки мо Раҳмонова гирехтанӣ намемонем, иншолло, меқапему меорем ба давлати худ. Мо ин як одами таърихӣ мешавад, дар туриста ба худ ҷалб мекунем ватани мо ба воситаи Раҳмонов. Бале, бале, бародар, мо мақбара мекунем, мурдаша дар болои ҳаво мемонем, ранги дар Италия дар Хеле дар ҳаво мемонемушам, хеле кашол неста, мегем, биё ин. Бале, бале, бародарҷон, як мақбарае мекунем, ки аз Раҳмонов, ки ҳама ҷаҳон биёяд, бибина. Барои дидани мақбараи Раҳмонов бояд ҳама инсоният бояд биёяд, бибина. Ин як туризм мешавад, амо як фоидаи ҳукумати ҷадид мешавад, як ҳукумати Фиравн д. Бале, бале. Рақами д мемонемш, Фиравн д. Бале, бале, ҳазор раҳмат, бародар, ки вақт додед. Бахшиш мепурсам ай бародарое, ки мара вақт додам, гап задам. Бародарҷон, ман узр мехоҳам. Саломат бошед, бародар. Саломат бошӣ, бародари азиз. Ана хоб, и бародари Меҳроҷиддин, салом алейкум. Алейкум ассалом, бародар Фаррух. Саломи худро барои мардум мерасонам. Овоз ба меравад? Пасттар аст. Агар камтар, агар кӯшиш кунем, баландтар суҳбат кунем, хубтар. Чиёро, ҳамин наушникҳо бисёр хеле кор намекунам, ба фикрам. Соз шид? Бале, бале. Аҳа, бале, акаҷон. Ҳамин рӯз бисёр ҳамин дар даруни Москва бачаҳако то мехӯрам, мо як панҷ-шаш кас як квартирада хоб мекунем. Мақсад, бисёр информатсияи хеле дурӯғам, ростам меояд. Ҳамин рӯз як бародар информатсия овардай, худам, мақсад, ай даҳани кас нашнавидаму, не ки бародарам гуфтак: бачаҳо, мега, ба Москва аз Тоҷикистон чӣ овардиян, оперативникора. Мақсад, як кас аз ами хонаи мо дар аэропорт кор мекунад, аэропорт Домодедово кор мекунад, дурустпас кор мекунад. Як одам гуфта, ки гӯш ки, короче, ай Тоҷикистони шумо оперативник омадан. Мақсад, мо ҳамаша чӣ кардем, ба рӯйхат гузарондем. Мегӯяд, ки як борда, як самолётда 50 кас будиам. Мақсад, бачаҳакоро проверка кардам. Барои мардуми бародарони худ мо мегуфтанем, ки Аз тоҷикони худмонам камтар эҳтиёт кунанд, ки мақсад ягон каса набара бо тоқагида мақсад. Ҳам қадар афғоне омадагӣ аст, ки уҷа дига дар ҳам тоҷик худаш ҷо нест. Ай тараф хитои, ай тараф афғон, Тоҷикистон дар дигар барои ҳам тоҷико ҷо нест, бародар. Худмон бирем, дигар хонамон дар ҷо. Не, дар Тоҷикистон не, ба Москва омадиян. Мақсад, одамои КГБ омадиян, ам хеле гап гуфтан. Бачако қати камтар суҳбат кардем, оз гӯш кестан. Ҳамашон гуфтан, ки як бор гуфтан дар кора, барои мардум расондан дар кора, ки ам хеле гап корай. Бародар, бибини, ҳукуматдорӣ аст дар тамоми давлат. Вақти инсонҳо шаҳрвандои тас, яъне ки дар уҷа, яъне ҳамун ака КГБш меган, яъне ки разведка ё ки информация бояд. Мо ҳам, агар ман ҳам сари қудрат мебудам, мерафтам дар ҳар ҷое ки тоҷикҳои мо боша, тоҷикистониҳо боша, разведка кор мекард, то ки ӯра ягон инсон ба ягон раҳи бад набара, ягон, намедонам, ягон корҳои бад да туғрӣ накунад. Дар уҷа мераванд, кор мекунанд, ӯра бармегардонди, ӯра бу қатиш гуфти, ҳамон гапҳо психологҳо кор мекунанд, кӯшиш мекунӣ. Ин тари ҳаст. Дар ҳолате ки мо 2,5 миллионем дар уҷа, бибин, як Сурия шид, бовар ки, ҳама хест, ҳамуса рафт, ҳама давид, рафт. Бале, ҳамуҷа рафтанд. Агар ки 50 коргари амният омада бошад, дар Тоҷикистон ягон дигар коргари амният намонд. Не, омадагӣ анак ӯ ҳама вақт уҷа ҳастанд. Будан, аввал то охира мемонанд. Омада бошанам, неке ки ҳамин иттифоқ шидан, ҳамин ки омада, яташа, яташа гарданша биказ, ҳамин бигаз, ҳамин гарданша бикам, парто яташа, 50 каса, 100 касам боша, ҳамаш мегреза. Не, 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 мо гардан газидан нест. Ин ҳами ибрат аст, бародари азиз. Ин ҳами рӯзе ки ҳаст, ин ҳами рӯз ибрат аст. Рӯзе мешава, мегреза, бо қати халқ ту мемонӣ, яъне ки ҳар каси. Не, ака, аста рост мегӯй. Мақсад, ма гуфтаам, ки бо ами мардуми Литвияй, Латвияй аямоам ибрат гире мешава. Як рӯз дахестан, як рӯз дахестан, дар новости дидам, парламенти худа дигар карданд. Як рӯз дахестан, референдум кардистан, ҳозир гузарондаистан. Аммо референдум қатъӣ айкимч хеле партия, дигар партия гузаштаиста. Як рӯз шид, мобайни як рӯза хестан, ҳама чиза нав кастан, қонунҳои нава чӣ кастан. Мақсад, гуфтанем, ки як саволи дигар ба худи шумо, ака, агар ҷавоб дода битонен. Агар ман бисёр сол шуд, ки ҳаминҷа даем. Рости гап, гуфтанем, ки аввал ман, рости гап, розӣ набудам. Ами Паймони миллӣ, Паймони миллӣ ба дар сараш Муҳиддин Кабирӣ буд, Ҳизби Наҳзати Исломӣ буд. Рости гапа бигӯм, агар падари мара қапидагӣ будандшон, ҳамо Ҳизби Наҳзати Исломда чӣ буданд, як шахсият буд падари ман. Рости гап, чанд сол шид? 10 сол шид, ака, 10 сол шид. 8 сол додагӣ буданд, намедонем. Ами ман судда худам иштирок кардагием. Дар суд чӣ хеле шудае, ки гарани одама чӣ мекунада. Мақсад, суд шидестай, амо следователь дар телефон шиштагиш аёдам намеравад, аҳамият надод. Дар суханҳои следователь навиштагӣ буд, ай ҳамон асос гирифта прокурорҳо чӣ карданд? Айбдор буровардан. Ё лоақал ҳамин ки следователь як бор сухан накард, шиш телефон бозӣ кард, бозӣ кард. Суд тамом шид, 8 сол срок додагӣ буд, 8 сол срок додагӣ буд. Ана 10-ум сол рафтаистай. Хай, камкам занг мезанем, хурду хӯрок мебаранд хонагиҳо, хай, хабар мегиранд. Як мода як бор хурду хӯрок мебарем, 100%. Ана 10-ум сол шуд. Пештара буд, камкам занг мезад ҳамин исм, ман обратно занг мезадам, хай, телефон ба су мепартофтам. Исуса ҳамон чиз гум шид. Аз ами турма шидагиш шашум бор перевод шудеста, аз турма ба турма. Мақсад, ӯра хелӣ кардагиан, ака. Мақсад, дар Ҳизби Наҳзати Исломида қарор дошт. Ами падари ман дар Ҳизби Наҳзати Исломида қарор дошт, камкам кор мекард. Ба Тоҷикистон мерафтем, беғарзи Тоҷикистон ҳамин Москвада будем, қатъи ман кор мекард. Бар асоси гуфтанд, ки хоини миллат, ба Сурия сум рӯй кардагия. Анам хеле карда, падари мара тюрьма кардан. Ман медонам, ки дар Москва кор мекардем, акама занш додем, уша занш, суми лишний надоштем, ака. Мақсад, ӯ кор чӣ хеле шид, чӣ шид. Баъд ман худам савол додам, ки хай, ҳамуҷа хай срок додан, гирьям омад. Ман ҳамун следователя гуфтам, ки ту ҳаромӣ, гуфтам, ай куҷо гирифтӣ, ба Сурия ин чиза дахл мекунӣ? Мега, ё ҳамаш якам. Ҳамам хеле савол ма ҷавоб гирифтагӣ дар Мада дар ин бора чӣ савол аст, бародар? Ами гуфтанем, ки ами гап лоақал нотуғрӣ боша. Мақсад, ки Ҳизби Наҳзати Исломӣ ба Сурия ягон чӣ надошта боша, алоқае ки ягон чизи дигар ки алоқа дошта набоша. Ман амира ягон кас пурсидагӣ набудам, рости гап, дар ҳамин бора суханам кардагӣ набудам. Ба шуморо Пеши гап табуридум, каме пештар барномаи Муҳиддин Кабирӣ буд. Ҳамин савол чида шахсан дар худаш ҳамин савол нашид. Ана ҳаморо дохил шуда натонистам. Ба номи Аллоҳ, як ним соат ҳаракат кардам, дохил шуда натонистам. Бибин, бародари азиз, як чиз аст: сиёсат як океан аст. Сиёсат як океане, хеле баҳрчаву дайрочаву ҷуборча нест, як океан аст. Дар дохили ӯ гем гуногун ана амо обитателои худаш аст, бародар. Барои ҳамоам бигем, и обитатель ба и обитателои ҳамун дуруни қадар знакомый нестанд, дар ҳамун дуруни баҳрам бошанд. Манам бигем, ки дар дохили сиёсатам бошам, дар ин бораи сиёсати пештараи Наҳзати Ислом, бигем, пешина, на он қадар маълумот дорам. Ана ман гуфта наметавонам, ки бигӯм, ки куллан не, ё ки гуфта наметавонам, ки куллан ҳо. Барои ҳамо намедонам, бародар, дора дахолат надора, не ки то куҷое ки ман маълумот дорам, худи ҳукумат, худи нами ҳукумат асосӣ саҳми 100%-ра худи анами ҳукумат гузарондагӣ аст. Ҳамун доиёе ки даъват мекарданд дар Туркия, баъза ҳуйкадагӣ, квартираҳо гирифтагӣ буданд, ҷо ҳамаша пули ай пули ҳукумат буд. Ё ҳамаш инора мақсадошон ҳами ҷавоное ки ғаюр ҳастанд, ҳами бигем, дар ҳами диношон содиқ ҳастанд, барои диношон любой кор тайёранд ку, барои намора ами назди худаш дур кардан, киштан буд. Ҳамора ку хел даъват карда гирифта бурдан, роҳӣ кардан. Дар ин кор 100% спонсораш ҳукумат буд, доиҳош аз ҳамун КГБ буд. Барои ягонташ руша нишон намедод, фақат Қуръону расулу пайғамбар, нами китоби Қуръона, ама аввалаш то охирша гуфти, ҳамн гапҳо аз ёд кардаги КГБ буданд. Инам ё буданд даъватгаршон. Иам рӯзе мешава, мегӯм ку, як девор аст. Агар як девор, ура номш инқилоб аст, агарам инқилоба кунем, девора чапа кунем ку, ӯ тарафи девора мебинем, ки чиё аст, яъне чӣ шидагӣ аст. Ин Раҳмонов чӣ қадар ин миллата киштагӣ аст, чӣ қадар қатл кардагӣ аст, кадом программа дорад. Ман мегӯм ку, як чизи оддие, ки кӯчара руфтан, як 10 дона, 15 дона мошини кӯчарувак, ҳозир замонаи қадар тараққӣ кардааст, биёра, модарои мо кӯча намерува. Раҳмонов издеваться мекунад. Инами Бале, 100% кунанд, ӯ кайф кунад. И просто издеваться кардани миллат аст ин чиз. Анамо инқилоба кунем. Не, ака, бо як савол дигара, ки, короче, як чӣ шид, ҳар сол ҳамун чиза тайёр мекунем мо. Мақсад, ҳамун 9-уми сентябр мебиёд, мақсад, ҳамун амнистия меғалта гуфта, як следователи козёл дорем, ба гуфти русо. Ҳамун одам хела шуд, як моҳ шуд, як моҳ пештара, камтар пеш, пеши очам омада гуфтае, ки хай, хола, агар шуд, зинда бошад, омаданӣ бошад, ҳамин қадар сума тайёр кунем. Мақсад, амнистияра мо чӣ мекунем. Очама ман фаҳмондам, ки ӯ солам сум додагӣ будум, пешай ӯам сум додагӣ будем, ҳама чиза гирифта, мошин доштем, мошина фурӯхтем, любой чиза фурӯхтем. Рости гап, дар хона як гӯсфанд намонд. Ҳамун вақти карантин буд, вақти карантинда хай, ҳар моҳ сум бурдан дар кор, короче, ба тюрьма ами. Турмаи Душанбеда шиштагия. Мақсад, ҳар моҳ 2000, 2500 сум бурдан дар кор. Кор нашид, амиҷа дар Москва кор нашид. Мақсад, хай, занг мезад, ки, короче, бачам, очата хабар бигӣ, ки сумша рӯй ки ба мара сум биёра. Уҷа чӣ хелеае, ки очиратай, короче, ҳамн хурду хӯрокша камтар сумша набарӣ, ай гишнагӣ мемира. Баъд чанд қад шид, ҳамн 2 моҳ, 3 моҳ шид, касал шид. Қариб 11 000 сомон аямиҷа бачако гирифтам, 10 ҳазори ойлӣ гирифтем, 10 ҳазори партофтан. Короче, 70 ҳазору кам ҳамун барои лечение ш уже. Азизи, и бигем, ки чизи шахсии худт аст, и дар барнома ягон воқеан раб надора. Медонем, ки алами дилит аст, бигем, ки падар аст, и ҳолат задагӣ аст. Мегӯм, ки унаму девора чапа кунем, унаму девор чапа шава, падартам озод мешава. Агар нигоҳ кунӣ, имрӯз ҳамун як деворе буд, ки чапа шид. Афғонистона бибин, тамоми зиндонҳоро озод кардан, ҳамаро сар додан, гуфтанд: «Биброен берун, кӯча биброен, ҳавои тоза бикашен». Ҳамаи нами кораш сабабаш, бигем, ки Раҳмонов аст. Агар нами Раҳмонов як тараф шавад, тарафаш хуб мешавад. Хуб, саломат бошӣ, бародари азиз. Саломат бош, раҳмат калом, бародар. Бачако, ба пеш, тамоми мардум ба пеш. Мо ҳамин чор бачаем, мо интизори мардумем. Саломат бошӣ, бародар, иншоалло, Худо нигаҳбонад. Ана, хуб, бародар Фарух, бигем, ки инамиҷа як Хуршед Теҷе бародара фаҳмем, ҳамватана Хуршед Теҷе. Салому алейкум. Алейкум салом, фармо, бародар. Алейкум, окей Фарух. Барои гуфте, барои Афғонистон, барои, яъне ки Эмомалӣ ки ибрат бигира Афғонистон, дар назарам иҷа Эмомалӣ бояд ибрат нагира. Дар назарам иҷа бояд ами чоплусо бояд ибрат бигиранд, чунки халқ агар бихеза, уже тамом. Тоҷики мо ҳамин хестанаш, як бор бихеза, тамом, ира қарор доданаш беҳад қинай. Барои ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам, ки чоплусо ҳуштона дар сартон бигиред. Бале, ҳама ба ҳамаи ибрат шава, ки бине, ки чӣ хеле. Худо, агар анами агар дақат ман бихӯра, ман гӯшоиро ва дандоно меканам. Моне таъқиб накунем, моне гап накунем, ин худаш ҳамин. Ин мардак 10 сол шид, ҳаминҷа меброя. Бародар, як дақиқа. Ранги мард дора, обещать кардагӣ буд, ки маскаша мегира. Ё баъдиси маска намегиранд, ки пага ранги Афғонистон шава, ё маскашона баркашанд, дар мобайни талба қатимо бигарданд, ёра нашиносанд. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, ин халқ мехеза, гӯшои шуморо мекунад, дандоношон қатӣ. Як дақиқа, бародар Амридин, суди. Салом арз мекунем, иншоалло, ки хуб ҳастед. Бикаш наушникота, бикаш, бикаш наушникота, овоза наме, паст мебиёд, бикаш наушникота. Хуб, салом арз мекунем ба кулли ҳамватанҳо. Хуб ҳастен, тинҷ ҳастен? Ҳоло хуб аст, зиндагиҳо хуб аст, иншоалло, умедворам, тинҷи хубе. Амридин, як чиро мехоҳам пурсам. Ҳамин чӣ фикр дорӣ, агар дар Тоҷикистон ҳамин мардум мисли дигар мардум қиём куна, Эмомалӣ мисли Ашраф Ғанӣ мегрезад ё не? Не, аки, фикри куллан фикри хома, и ҳеҷ вақт ба ӯ табдил намешавад, чун дар онҷа намегрезад. Ҳечка, ҳеҷ вақт ҳечка намегрезад. И куллан боварӣ дорӣ? Боварӣ дорам. Там дар баллони самолёт кашол намешавад. Не, иншоалло, мо дар баллони самолёт кашол. Бибин, бародар, яъне ки маршалҳо, генералҳои ё ки президенти Афғонистон, яъне Ашраф Ғанӣ, ино заифтар буданд аз, бигем ки, ё ки ино ватаношона чени Раҳмонов дӯст намедоштанд, ки партофтан, гирехтанд? Не, бибин, иҷа як нерӯе дар Афғонистон буд, ки аслан нерӯи Амрико дар уҷа роли асосиро бозӣ мекард, ҳамчун техникаву тамоми чизо аз Амрико буд. Агар аз ҷиҳати лиҳозе ки Военный Афғонистон қувват дошт, он қадар қувват надошт, ки бо толибо рақобат кунад. Вақте ки Амрико аз Афғонистон хориҷ шид, Баъд чиба чиба нерӯ надоштанд. Чиба бо мутобиқи договорҳо Тоҷикистон ёрдам надод? Мои шартномаро надорем қатъи. Дорем, дорем, шартномаро дорем. Мои шартномаро қатъио надорем, ака, куллан хато мекунӣ. Агар бошад, марҳамат, бирориш бинем. Ин шартнома надорем. Накарданам шартнома ёрдам бита. Гӯш ку, бародари азиз, иҷа як чизе ҳастае, ки иҷа политикаи калон буд дар Афғонистон. Тоҷикистон ҳеҷ вақт дар унҷа дахолат кардан наметонист. Чиба Ғанӣ гирехт набошад? Чиба гирехт? Ай он як видеообращение кард, баъд ҳамун фирор кард. Лекин ростига ман дар ҳамин дар таъаҷҷуб задам. Мекуштанаш, охира зинда намемонданд, чунки ино демократ буданд, ино исломхоҳан, ино демократӣ буданд. Ашраф Ғанӣ яке аз одамои Амрико худаш буд, ба он хотир фирор кард, медонист, ки мекушанаш. Охи баъд их қасол дар уҷа истод, уна мовинаш истодааст дар ҳамуҷа. Бибин, бародари азиз, боз мегумад, ки Генералош, маршалош гирехт. Чӣ қуввае ки буд, ино ҳама ҳамроҳи Амрико буданд. Ин қувва аз ҳамун қувва мегирифт. Он қувва ки канда шид, ино чӣ шуданд? Симо аз байн ки бирида шид, тамом, замиканемета. Бале, бале. Дар намегирад дигар. Дар намегирад. Вақте ки бигем, ки халқ бихезад зидди Раҳмонов, ҳам канда шава, ки дигар ток нарава, Раҳмонов меистад? Чӣ фикр? Не, бибин, он ҳеҷ вақт намегиреза. Он ягон кори бешарафиам накардааст, ягон коре накардааст, ки дар миллати халқ ягон бисёр хизматҳои зиёд кардаги раиси ҷумҳури Тоҷикистон. Аз Якташа бугӯ. Якташа бугумад? Барои миллат карда. Супермен, супермен. Ҷанги дуюми ҷаҳониро ҳаму хомӯш кард, Гитлер ҳаму киштак. Гап за, чанд мардин гап за, нақл ки. Не, мон гап. Бачаҳо, ёш ёш. Надоштем, мемурдем. Хоҳиш мекунем, навбат қати суҳбат. Илтимос, нобуд кардем иҷа. Илтимос, ҳамин 10 минут гап зад, 5 минут гап зад, нобуд ки ира. Ҳар рӯз як минут бикаш, як минут мон ҷавоб бида. Хуршед акай, Хуршед, як минут бес. Як дақиқа бес, ҳамин бародар, рози Амриддин қати як суҳбат кунем. Баъд хоб, Амриддин, давом бите. Раҳмонов намегирезад? Не, Раҳмонов ҳеҷ вақт намегиреза. Аскар Акаев чӣ ба гирехт? Бигем, ҳамун даври замон шуда, Аскар Акаев гирехт. Ака, давре ки он иҷа исломӣ набуд ку, ё демократӣ будан ҳамун даври замонда. Бигем, Аскар Акаев ҳам гирехт, яъне ки иам. Не, дар он даври Аскар Акаев чанд масъала, бибин, ки тарафи демократ ҳам буд як ҷоя, тарафи исломишам буд як ҷоя, чанд тараф дар он байн хуш буд. Охи, ин тараф мехост власта ба даст биёра, он тараф мехост власта ба даст биёра. Оно аз баъзано буданд, ки аз пеш он касе мебуромад, мекуштанаш. Бисёри одаморо киштагиянд, муллоро бисёр киштагиянд. Тарафи демократхоҳ иҷа бисёр гап кор шудагия. Яъне Эмомалӣ чӣ да ба умед мешавад, ки меиста? Яъне ки Эмомалиро ягон корш намекунанд, мегӯӣ? Чӣ фикр дорӣ баъд? Аввалан, акиҷа Худованди меҳрубон хичай, ҷони ҳар як банда дар дасти Аллоҳи меҳрубонай. Баъд дуюмаш, ки, бародари азиз, Эмомалӣ Раҳмон воқеан дар миллати тоҷик хизмат кардагай. Оли ман хизмат свеча фурӯхта, пула гирифт, 30 сол света фурӯхт, домодоша дар сари вазифа монд, духтароша дар сари вазифа монд, заводора гирифт, ҳамаша. Иҷозат бите, ман ҷавоб битам, баъд дальше ҳарчи қазоват кунӣ худат. Хуб, бифармо, як хизмат. Аввалин хизмате, ки барои халқи тоҷик кард, ин аввал тенҷӣ буданашай давлат. Куҷо тенҷа? Анаки беш дар инҷа кани тенҷӣ? Худо ба шукр, на ҷангай, на ғавғо, ягон чи нест, тенҷӣ нест. Недавно дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон ҷанг буд. Ҳамин тенҷа дар дари Помир дуромад, зад, кушт. Ҳамин тенҷа. Амрдин, 7 моҳ, нами 7 моҳ ахирда 150 гудак гум шидагиай. Фаҳмидӣ, 150 Як буда. дақиқа сабр, як дақиқа сабр ки, бародар азиз, мо суҳбат идома медиҳем, бо Ишам ҷавоб те, ирам ҷавоб те. 150 Хуб, буда гап мояд. Ҷавобат метам, ҷавобат метам. Хуб, беҳад хуб. Вале Барои вале Амриддин, як бор бе, инай бародар Хуршед, як дақиқа, як дақиқа. Ана бигем ки ман хидмам як дақиқа, шумо ҳар сетон, Амриддин, бародар Фаррух ва бародар Бек Сабур, бигем ки як 15 минут бехел разбор суҳбат кунем. Баъди 15 минут ман гӯш мекунам, барое ки боз баъд ёра мебурорам, дига одаморо дохил мекунам. Мешавад. Дар поён местем. Мешавад, бародар ки, баъд дар охир ҳардумон суҳбат мекунем. Боша. Тамом. Ана ки ҷавоб теҷура. Хуб, бибина ки, акай Фаррух, як масъалае ки аз Қирғизистон мегирем, то он вақте ки дигар президентош буд, баъзе мушкилиҳо, конфликтҳо буд. Инҷа асосан конфликтҳо фаҳмидум, барои чӣ ина ина ҳозир бин, дар марзи ина Афғонистон, оид ба Афғонистон ҷамъ карда ҳамаи армияша, тиллаву туфу, танкашо, панкашо, армияша ҷамъ карда, тайёр шуда монда. Барои чӣ натонист ки ҳамира худаш муҳофизат куна, худаш ҳамон куна? Дар дасти бурад мардум яроқ дод. Дар куҷо? Дар тоҷик дар Қирғизистон. Не, бародари азиз, айҷа уҷа паридеси. Бибин, ман дар ин масъала Қирғизистон мехоҳам тара ҷавоб дам, таис ус нафар, бародар. Ман қирғиза гуфтестам, ман қирғизу ҳама чира гуфтестам. Бибин, бародар азиз, дар масъалаи Қирғизистон он аз ду тараф нишон додан буд, ки мардуми морам ҳифз карда метавонад ватанша. Он фарқ надорад, ки он манам аскарам, тарам аскари, ҳамаи миллати тоҷик барои ҳамаи миллати тоҷик барош аскаре. Он мардум ҷанг намерафтанд ҳеҷ вақт. Он мардум як нишондод буд барои мардуми қирғиз, ки мо ватани худа ҳифз карда метонем, моро мисли шумо ҷавонмардем. Он маъное надошт, ки яке будрояд давуд бишапа. Ва ин ниятам набуд, ки мо қатъи қирғиз ҷанг кунем. Охи, унҷа ҳоҷат, он ҳоҷат набуд, ки армия мо қатъи уно ҷанг кардан намехостем, аммо уно аз ҳадди бад гузаштанд, границаро беҳад гузаштанд. Мефаҳми, ака? Уно беҳадди бад пересекать карданд. Повод дод, иҷозат дод, гузашт. Гӯш ку, гапа повод надод. Барои чӣ мардума буровард, ки ина фарзанди мардумо мурд, рафт, хонаҳошон сӯхт, ҳамёда кӯмак ягон чи накард, кард чанд сумӣ кард. Чӣ кӯмак накард, бародар? Чиво дурӯғ мегӯӣ? Ҳамин тамоми хонаҳои вайрон шудагира Баъди барномаҳо буромада пешниҳод кардем, дар барномаҳо ҳамё мақсад гапзанӣ шид, буромад кард, накард. Дурӯға нагӯ, дурӯға нагӯ. Биё, иша мемонем, меги накард. Як заводу фабрикаи, як заводу фабрикаи гап зад, ки аз Тоҷикистон, аз Душанбе берун бошад, дар Душанбе не, аз Душанбе берун бошад, ки мардуми тоҷик дар ҳамон ватани худаш кор кунад. Заводу фабрика дар ҳамин 27 сол як заводи номӣ кард ё накард? Ина меги кард. Не, не, бес, ака, ҳар се нафар, ҳар се нафар, сабр кун. Бибин, бародари азиз, аз ис ус нафар. Вақте ки ту гап мезани як масъала, да як масъаларо то охир шабара, баъд дар дигар масъала бигзар. Дар Тоҷикистон кор мекардӣ, дар Тоҷикистон зиндагита худат пеш мебурдӣ ва и як чиз аст да, то ҳол он қудрат, тавоноӣ нест, ки мо тамоми ширкатҳои мо фаъолият кунем. Барои чӣ? Барои он ки мо надорем нерӯ, ҳамун нерӯ, маблағи миллиард, триллиард нест дар Тоҷикистон, доходи триллиард, триллиардо нест, ки барои ман ту бисозам. Хато мекунӣ. Чида дурӯғ мегӯӣ? Чида ба даст, ки як авлода ҳастай, тамоми миллиард ҳастай, дар як шоти ҳамин президент 20 миллиарда. Чида ба даст, ки духтарош, чида ба даст, ки фарзандаш, чида ба даст, ки домодош ҳамаш дар Рейндж Роверу Бентлию Ментли мегарданд? Чида ёда бидай, мода набудааст? Хоб, ака, шумо фақат назариятон чува чува Шабнами Сароё дар Бентли мегардад, чува Шабнами Сароё дар Рейндж мегардад. Ӯра дастгирӣ мекунанд инаи тоҷирои беномусе, ки мебуранд, дастгирӣ мекунанд. Напар, напар. Бачаи Шабнам. Саволо ҷавоб додестам. Хоб. Чӣ ба домод Эмомалӣ мебарад, тиллоро мефурӯшад дар дигар давлатҳо, тиллои Тоҷикистон мекана, мебара, мефурӯшад? 22 миллиард местам, бо чӣ куҷо мешаванд миллиард? 20 миллиард. 20 миллиард. 20 миллиард дар куҷо аст? Ҳамонро метавонӣ ки пешниҳоди мардум кунӣ, то мардум бибинанд, ки 20 миллиард дар Ман ҳоли то о дараҷа нарасидам, ки мара иҷозат батам, ман бирам дар о счёти банкҳо бурорам. Ҳастай, дар корт боша, бизан, ҳастай. И дақиқа и якум барнома нест. Дар ягон ҷо нестай. Ту қабул намекунӣ ҳамеша. Барои куллан хато мекунӣ, барои куллан хато мекунӣ. Барои исбот дар кора, вақте сухан айдани мард буромад, бояд бо далелу бо ҳуҷҷат. Бошад. Бача Амрдин, хай, намайли, мо исбот карда наметавонем. Ҳамин Эмомалӣ 30 солае, ки ягон кор накестай. Мо да дар кора, ки он одам бикуна ягон кора. Ина, масалан, 150 кӯдак дар 7 моҳ гум шидай, нестанд, бедараканд. Бо ҳар рӯз Фейсбук да медроем, и духта гум шид, ӯ духта гум шид, эълон мекунанд, ина гум шидай. Ҳамин одамо куҷо мешаванд? Хай, на ақаллан ҳамин кӯдакҳо чӣ ба гум мешаванд? Ҳамиай оромӣ, ҳамин оромия, 150 кӯдак мешаванд, нест, нобуд мешаванд, ҳамин оромия. Он бисёри кӯдакҳо дар ов ғарқ мешаванд, бисёри кӯдакҳо ҳар фалокат мешаванд. Он дар ҳамаи давлат аст гум. Шидани. Дорӣ, ки дар ҳамин самолётҳои Россия. Гӯш кун мара, гӯш кун мара да. Хоб. Охири очатона сиёҳ кунем, ки фақат дар давлат мегем. Ҳамин шумо ақл дорен, надорен? Хайна, апай ҳамсоятон фоҳиша, биё, апайтан фоҳиша шава, намешава? Бес, як дақиқа, як сабр. Ҳамин апай ҳамсоятон фоҳиша боша, там апат фоҳиша шава, майли мегӯй? Не, ина без сабр, ина савол. Транг ҳам гап мезанед, апа табаран мегӯй, ки апай ҳамсоямон набурдам. Без сабр. Не, инам хеле гап мезанед ту. Масъала баҳс меравад. Як кас бимра, мегӯй, даҳамай давлат. Гӯш ке, бача, бек сабурӣ ки гӯш кун. Вақте баҳс мерай, мисли мардак бетаҳқир, бе ягон гап баҳс кардани. Таъхир накестам, таъхир накестам. Таъхир нест, савола. Ин савол нест. Апад, ҳоли як гапот мегӯм, ки ай сус мезана, мерояд. Чӣ дар кора дар ҳамзабони? Ман намехоҳам ягон тоҷика. Вақте баҳс мерад дар масъалаи баҳс, гӯш кун, гӯш кун. Дар дунё, дар Россия чанд қадар давлати Россия, шумо ай мусорчика иш мегиред. Дар Россия чанд қадар давлати калона, чанд қадар мақсад, буҷет чанд қадар болое, ки то ҳоля дворник дора. Барои чи техника намеорад, тогда тоза кна раҳоша? Барои чи то ҳоля Чиба Германия дворник надорад? Россияра баровар. Надорад. Тамоми Германия. Россия мо дохил Тоҷикистона гап зад. Россияра чо мекунӣ? Дора Россия. Шумо чума Европара, дунёра назар меоред? Э, Дубай, чума дунёра назар меоред? Барои ки моро мефоранд Европа шем, барам то Барои Европа шидан. Барои чи мо пул рӯй мекунем? Ай пули мусулман барои чи як ҳама чи монополия, шакар. Фарух, як дақиқа. Як дақиқа беку, Фарух, ба навбат гап занем. Э, бача, ба навбат. Ака Фарух, э, бача. Як ман як чизтон мегум да. Гап за ку, чӣ мегӯӣ? Барои Аврупо шидан, барои Аврупо шидан хеле барнома сохтан, якдигара киштан, якдигара фреб кардан ку аз давруш, агар миллати мо аз давруш агар Амриддин. Хоб. Як бор тонзура биҷа. Раҳмонов ҳам мегӯй, намегиреза. Охина 30 сола Грузиям ранги мо 30 сола даамуҷам ҷанг буд, соли 90 ҷанг. Ина 30 сол шудем, ина Грузияра би, вазъият чӣ хел зурай, дараҷаи Европай. Моро бин, мо дар кадом савияем? Чӣ бари ҳардумон якем, ҳардумон давлати пасошӯравием, ҳамун ҷам ҷанг, ҳамин ҷам ҷанг буд. Чӣ ба мо ранги Грузия нашидем, натунистем? Бародар, бек сабур, як дақиқа. Раҳмонов намегиреза, Амриддин? Лабай. Ягон ҷо намегиреза, ту бароиш ташвиш нашав. Дар пандемия дар куҷо гирехт? Вақте ки аввалин пандемия омад, 2 моҳ Раҳмонов ягон медиада набуд. Дар куҷо буд? Хайш, ҳакима намедонам, мо напурсидамш, пурсмш, албатта мегумад. Мегӯй, намегиреза. Куҷо гирехт? Инам як чизе ки Иша куҷо медон, ки намегиреза? Хай, и одамия як одам бемор мешава, акба. Вақти конфликти байни Қирғизистону Тоҷикистон сар зад, Раҳмонов куҷо буд? Намегирехт. Чӣ ба набуромад, гап назад? Президенти Қирғизистон рафт, дар байни халқаш буд, гап зад, рафт. Куҷо да буди Раҳмонов? Раҳмонов дар Тоҷикистон дар чанд машваратҳо барномаҳо буданд. Кадом машварат? Чӣ ба медиада набромад ягон бор машвараташ? Чува дар чи, вазири корҳои хориҷии Русия омада буд, Сергей Шойгу, вазири корҳои Ҳамин хитта Раҳмонов як мисли як одам ҳисоб мекунад хитта? Ма, алҳамдулилло, инсонам. Чува инсон? Раҳмонов ҳамтуро ҳамчун як инсон ҳисоб мекунад? Ҳисоб мекунад. Чува ҳисоб намекарда охи? Раҳмонов армия Ҳамчун бачандаша. Ҳамчун инсон ҳисоб мекунад армияра, ки ҳам Раҳмонов оилаша дифоъ дорад? Тамоми инсона ранги инсон ҳисоб мекунад. Чува ҳисоб намекарда? Чаро, агар ҳама қадар сарбоз, дар бисту чандта сарбоз мурд дар сарҳад, Раҳмонов тазия баён накард? Агар тазия баён карда ку. Дар куҷо? Дар пешаи пешаи ид, дар ҳам табрикоти ида кард, ҳам ба Рӯзи ма да ида не, рӯзе ки ҳамун сарбозо мурданд дар ҳамуҷа, ҳар рӯз сарбозош. Охи, бибин да, давлат бемушкилӣ намешавад. Давлат мушкилиҳои худ дорад, мешавад. Чӣ мушкилӣ дошт? Давлат, кадом давлат бемушкилӣ мешавад? Вазъият вақт вазъият ногувор буд. Э бача, қирғиз мушкилӣ надошт ҳамун шабу рӯз? Не, шумо як масъаларо меоре, ки бибин, ҳамаи ҳамон одамое ки мурданд, 22 солдат, ҳамоно бо маблағ, бо тамоми чи таъмин карданд. Агар Раҳмонов гарчи агар таъзиям баён мекард, оно зинда намешуданд, ӯ мурданд. Мара гӯш ки, гап дар зиндашавиш не, ҳамчун президент ҳамин мушкилӣ дар Бале, таъзия баён кард, таъзия баён кард. Ҳар рӯз таъзия баён мекард, ҳар рӯз депутати дигар хонаи мурдадоро мерафтанд. Чӣ иваз шуд охи? Дар Қирғизистон ҳар рӯз таъзия баён кард, чӣ иваз шид? Гӯш ки, ҳеҷ иваз нашид. Яъне ки ҳамон инсон инсон будани худша эҳсос кард. Ҳамун сарбоз, модараш, падараш эҳсос кард, ки ҳами ғамхор ҳаст ҳами давлат, ҳами инсона, бигем, ҳамчун як инсон тазия баён кард ҳами сарбози ҳами давлат. Не ки Раҳмонов куҷо пинҳон буд қати Рустам? Чаро давлат бемушкилӣ нест? Ман дар дохили оно набудам, ки ӯ набугум, ки чара Астанаев, Раҳмонов дар фалон ҷо мушкил дорад. Давлат гуфтушунидо буданд, мушкилои худшон буданд. Амридин, ин мушкилӣ дар ҳамаи ҷо ҳаст, дар ҳамаи ҷо. Не ки ҳамун шабу рӯз агар Тамоми, охи, тамоми вазиро буданд дар бари мардум, тамоми. Мара гӯш ка, агар як премьер министри Индияра пишкиш мемурд, агар Раҳмонов коғазша гирифта биромада тазия баён мекард. Не ки инсонҳое ки власти Раҳмонова дифоъ кардан, мисли ту барин рафтан, яроқ гирифтан, мо ватан дифоъ мекунем гуфта. Ӯ власти Раҳмонов набуд. Барои чӣ власти Раҳмонов буд охи? Да чо гирифти власти Раҳмонов? Ватани худша ҳифозат карда, власти Раҳмонов не. Власта ҳимоя кард. Власт, агар властира дифоъ мекардан, оно замина мегирифтанд. Ватани худша дифоъ кард, ватани худша дифоъ кард. Ӯ барои ватани худаш мурд. Бародар, барои ватан намурдааст ӯ, барои ватан. Барои чӣ мурдааст? Агар барои ватан мемурд, ӯ инсон барои ватан мемурд, ватан дар аҳвол намеомад бизанад. Ватан дар чӣ ҳол омада зада, ба фикри шумо? Бародарам, модари мову ту, мо тоҷике мегем, тоҷикистонӣ мегем, вақти модар меояд, дар Россия дар зимистони ханак кор мекуна, солҳош қатӣ кор мекуна, мардикорӣ мекуна, вақте ки дар кӯча мебирояд, гуфти ҳам гапо, дар тамоми кори паст даст мезана, ҳамин ватан аст, ватандорӣ аст. Ҳамин инамиё ватанан, инамиё, инами ватандоран, инамиё чӣ ба ёра ҳимоя карда натонистеста? Ҳамира аҳвол довардаги ки аст? Яъне ки власть ҳамин шароита омода кард, ё ки дар дохили Тоҷикистон ҳамон армия ҳар рӯз мебинад, ки саҳар қати соати се, чори шаб модаро кӯча руфтестанд ручной. Чаро ира ҳимоя намекунад и армия? Ина ияй ватан, чӣ бе ёра ҳимоя намекунад? Хуб, бисёр хуб. Бибин, бародари азиз. Камбағалаи Тоҷикистон? Не, Тоҷикистон, алҳамдулилло, ҳастай, мардум бойшам ҳаста дар ин кишвари дунё. Власть камбағалай ку, власть камбағалай. Не, ак власти мо на камбағали бадай, на миллиардери бад, охи, стабильный состояние. Метона ки ҳами 20-та, 30-та мошини кучарувак ман навор карда мондагием, нишон додагӣ аст дар ҳамин канал. Агар бидрои, биковӣ наворои мара, шунидан кай бувад монанди дидан аст. Анамура биковӣ, кӯчае ки мошино кӯчаҳоро меруванд, метавонам тари харидорӣ кина як 20-си дона, зуруш мерасад. Имконият дошта бошад, мекунам, барои чӣ намекунам? Мерасад, дора ҳамин имконията, ки ҳам хеле 20-си дона ҳам хеле мошин харидорӣ кунад? Дора, ба 100% дора имконият. Анамир агар дошта бошад, чӣ ба 30 солиса ҳамин корро намекунад? 30 солису модари мо саҳар қати кӯча мерува, барфа, суратош ҳам аст, видеош ҳам аст, ки барфоро ручной тоза мекунад. Раҳмонов бояд кортеж қати бигзарад. И чӣ издеваться аст аслан? Издеваться нест, издеваться нест. Бибин, бародари азиз. Чӣ аст? Русия яке аз давлатҳои абарқудратай, то ҳол дворник дорад. Сабр ка, сабр ка, сабр ка, дворник дорад. Гап мезанӣ, он агар ман мард бошум, ман мард бошум, ман модар ман ҳеҷ вақт намемонам кор кунад, чунки ман худам мехӯрам. Як дақиқа бест. Яки ту бимбри, модар чӣ кор мекунад бояд? Яки ту бемор шай, бимбри, модарат бояд чӣ кор кунад? Ягон кори хубе пайдо мекунад, ки кор кунад. Чӣ кор? Значит, фарзандои ӯ модаро ҳама номарда, ту мардӣ. Не, барои чӣ ман ҳамара марду номард нагуфтам? Бибин, оно аз давлат пул мегиранд, барои коре мекунанд, оно маош мегиранд, давлат. 800 сомон, 900 сомон. Гӯш ка, 800 сум, 900 сум ойлик мегира, ордшон мета, рӯғаншон мекунад, тамоми таъминотшон мекунад. Ман ира исбот мекунам, ман ира исбот мекунам. Амридин, агар модар кор накунад дар ягон ҷо, модар кор накунад, агар ту хитам чу мардак эҳсос дорӣ ку, бояд ӯ модар бекорпулиу хеле 800 сум бояд ойлик бигирад, барое ки кор накард, барое ки Мо дар он сад ҳозир нарасидем, бародар, дар он сад нарасидем. Як дақиқа, як дақиқа бесту. Бояд бекорпули ойлик бигирад, барое ки тихта мардак гуфтести ку, бояд мо ту мардак бояд бошем, ҳам хеле давлат бояд бисозем. Бояд бекорпулӣ бигирад. Якумаш барои чӣ? Барое ки мо ту мардакҳоро ин модаро ба дунё овардагӣ ҳастанд, яъне коре ки ё кардагӣ ҳастанд. Агар Эмомалӣ раку талпавой бипариш ку, ин кора карда наметавонад, ки як таваллуд кунад. Яъне модар ки вақте таваллуд мекунад, калонтарин кор аст, ки ма тура таваллуд кардагӣ аст. Бояд мо утам хел бисозем шароите, ки модар унам кӯча наруфта 800 сум ойлик бигирад. Вақте ки мо ту даи уровень нарасида бошем, мо ту даи уровень нарасида бошем, чӣ ба фарзандои Раҳмонов дар Дубай Феррари мехарад? Чӣ ба фарзандои Раҳмонов, наберош дар дохили Тоҷикистон кортеж қатӣ мегарданд? Чӣ ба беҳтарин хонаода зиндагӣ мекунанд? Чӣ ба ҳар рӯз дискоклубо мераванд, вақте ки мои уровень да нарасидем? Ӯ пулои мо аст, мардум, халқ, налог. Чӣ ба фарзандои Раҳмонов ин қадар ӯро расход мекунад тогда? Ин якумаш, ки гапҳое ки гап мезанӣ, воқеан як туҳмат аст. Мисли гудак гап мезанед: Феррари харид, Ламборҷини харид, иш харид, уш харид. Биё, астана як чи аст да, як назар. Видеоша нишон. Видеошамон ман Ренҷроверша дидим, Ренҷроверша, невераша дидим, чунки падари ӯ тиҷораткор аст, соҳибкор аст. Якумаш, дуюмаш, ки дар Тоҷикистон я во нестанд, ҳар як пулдор аст, ҳар як мошиндор аст, ки ҳисобаш гум. Ноҳияи Ҳисор буда, агар Белайдуз фаҳмида бошӣ, фаҳмидагӣ, ҳамун Белайдуз. Надорам. Дар тамоми дунё гуфтесам. Меҳнат кардагия, гирифтагия. Мошин, ҳози мошин, гӯш кун, мошин да Аврупо мерояд ку, да ҳамун Белайдуз меовиш, Аврупо да мебурояд, ҳамун Белайдуз меовиш. Мардак агар гирифта боша, ҳар як давлатӣ. Амрди. Чӣ фарқ дорад? Чи он меҳнат кардааст? Ҳар як кас бояд меҳнат кунад барои зиндагӣ. Пешрафт. Ай киҷо бизнесмен шид домоди? Амрди. Ай киҷо, ай киҷо? Чӣ, дигаро аз киҷо бизнесмен мешаванд? Ту аз киҷо бизнесмен шудӣ? Гап дар дигароне, гап дар домоди Раҳмонов аст. Аз киҷо бизнесмен шид домоди Раҳмонов? Меҳнат кард, унам, унам меҳнат кард. Хеле ки дигарон меҳнат кардан, заҳмат кард, унам меҳнат кард. Шамсуло дар Душанбе пиёда мегашт. Вақти ман мошин қатӣ мегаштам, Шамсуло пиёда мегашт. Агар натари бигирем, кӯча ба кӯча сарсону саргардон. Ай киҷо як ябора домоди Раҳмонов шид, яки пулдор шид? Бек Сабуров дар Москва гуфти, ҳаму гапо нами як косалесак ба диси медавид, дусу медавид. Чӣ ба қида шид, як ябора вазир шид? Охи, шумо дар иш косалеса, уш ӯ ай гиҷо хести, ту аз гиҷо хести? Дар Тоҷикистон ӯ қадар рамаи гӯсфанд аз гиҷо дошти? Аз гиҷо хести ту? Аз гиҷо хести? Мара гӯш кун, ӯ қадар рамаи Чӣ фурӯхтӣ? Бобои ма, бобои ма, аҷдодомон дошт. Ура ки имрӯз ҳами касофати Раҳмонов омадамаш нобуд шид. Ӯам Охи, ту гуфтӣ, ки ӯра меҳнат кардем, мо ихе кардем, уха кардем, меҳнат бо ту гуфтеси, ай бобо омада. Хай, значит, ҳамурам ай бобош монда буда, ай бобора бобош монда буда, хеста гуфтӣ. Кира? Ҳамун думодои Раҳмоновам, ҳамоам духтарош камбағала намедонанд ку. Гадо буд, ягон чи надошт. Ай бобом рамамон, ту чо мекунӣ? Дар шахси дод гапато мети, ранги ҳаму қанчиқо буру мегрезӣ. Раҳмонова, Раҳмонова ман мешиносам. Раҳмонова ҳамсоёш, ҳамаш хешои табурои ман. Раҳмоновта агар нахел бигирем, Раҳмонов озода, инаи дигар, дигар, дигар. Раҳмонов дар туё дар дасти одамо ов мерехт. Ин кори хуб аст. Ов мерехт, через окно ош медиздид, хонаш мерафт, ҳичи надошт. Дар туи хешои ма ҳастай Раҳмонова видео, видеош не ки ма ораку ма намеброрам. Дар туи хешои ма дар даҳанаш нос задагӣ, дар даҳани дар дасти полотенца, қай чойник ов мерехт. Ов нав тараф рафта, пеши повуро ошора гирифта, диздида, хонаш мебурд. Яъне ки и тараф через тирза бироварда, барен хона гуфта. Хоб, як дақиқа, як дақиқа, сабр кун, сабр кун, сабр кун. Ё доранда. Ака, сабр кун. Видеора мемонам, мане ки ман тари одам нестам, ки видеои туи як инсона. Хоб, қабул, сабр кун. Иё надоштан, аввалан надоштан, не ки дар ҳолат ин масъулияти давлат дора, ин масъулият дора дар гарданаш давлат, ки ман миллата нигоҳ мекунам, яъне ки ман бардӯш гирифтагӣ ҳастам. Ин инсон ҳақ надора, ки ҳақ надора ба шикамсери нон бихӯра, барое ки бардӯш гирифтагӣ аст, ҳақ надора ин чизда. Мефаҳмӣ? Қабул, ҷавоб битам, ака. Хоб, бибин, мегӯ ки Раҳмонов ош дизид, рӯған дизид. Имрӯз Раҳмонов ки ҳасти, ту ки ҳастӣ? Раҳмонов бо ҳамун дизд асту ман бо ҳамун инсон ҳастам истода. Не, охи, ту хита ба Раҳмонов ҳеҷ вақт муқоиса накард. Хоб, майла, ака, сабр кун, ака, сабр, сабр кун, сабр кун. Хоб, аз соле ки ту Раҳмонов и хел аст, ӯ хел аст, бигзор. Пас чӯа падари ту сари қудрати тоҷик наомад дар вақте ки ҷанг буд, дар вақте ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷанг буд? Чӯа падари ту ҷонфидоӣ накард дар миллати тоҷик? Чӯа бобӣ ту накард? Падари ма дастатиш накардагиай. Чӣ кардагиай? Чӣ кор кардагиай? Чӣ кор кардай охи? Охи, биро, барои мардум нишон битей. Чӯа ту сари падари ту сари қудрати тоҷик наомад? Ҳамин коре ки Раҳмонов кард, ақаллан ҳамира мекард барои миллати тоҷик, бас буд. Тормоз ки падари ма кардаги корша барои худ ча савобаш барои худаш. Унамо қадар соли вазмини ҷанг даку рафтаи Узбекистон орд оварда ку ба мардума тақсим кардагӣ аст. Барои ордоша бо дар раҳ гирифтагӣ ҳастанд ку ту узбаки гуфта, ки падари мара бо куштанӣ шидагия. Баъд гирехта рафтагия, я бало када, ҷонша халос када. Узбекорам хуб миллати тоҷика кишта буданд. Дар ин масъала намегзарем, дар ин масъала намегзарем. Падари ма дастатиша кори кардагиша ку метонистагиша, чизе ки ай дасташ меомад, кардагӣ аст. Падари ма дар сиёсат лезить кардагӣ нест, не ки ҳамун дастатишна метонистагиша кардагӣ аст, бародар, барои ҳамун. Ана он падар агар ҳами ки Раҳмонов кард, ҳами мекард, басанда буд. Ана имрӯз ман ҳамун кора кардестам. Барои чи ту норозие, ки мегӯӣ, не, Раҳмонов бояд беста? Ман барои чӣ норозиям? Барои чӣ норозиям? Сабр ка, ака, сабр кун. Норозӣ будани ман соли 2013 то ин ҷониб дар шабакаи Зело муқобили гурӯҳи 24 Наҳзат будам ва то чанд қай ки нафас дорум, дар муқобилаш местам. Дар кор шава, шикастагиша мешиканем. Чизе ки ай даст меомад, мо ҳам корро мекунем. Анака, гӯш кун, якумин коре ки гурӯҳи 24 шурӯъ кард, фақат гӯш кард, якумин коре ки шурӯъ кард, мо дар Агар ту мардак бошӣ, агар дар гапи худат ҷавоб бидӣ, та аввалаш маската мекашӣ, баъд ӯ қадар. Майли, маска қати бес гап. Дар ҳар барнома ба маска. Ман барномаи хидмат дорум, барномаи хидмат дорум, рӯзои наздик ҳамин хел лайк мекунем. Гӯш кун, вақте ки Гурӯҳи 24 сар шид, гурӯҳи 24. Ман записи Умаралӣ Қувватова дорум, ки гуфт, ки ман одам ҷамъ менам, гуфт, нигаҳ кунед, ки чӣ хел мекушам. Ман записш, живой запись шуда дастам ҳастай. Корои зиёд. О, ман гуфтагия, ки одам ҷамъ менам, тамошо кунед куштана миллати худ чия. Гуфт, ки ман тамошо кунем, чӣ хел мекушимтон. Якумаш. Дуюмаш, ки бибинед, дар уҷа бисёр мухолифо будан, мешинохтум. Баъзеош Сирия рафтан, хай, баъзеош бас кардан, баъзеош ҳарси, короче, тичидан, баъзеош бахшиш пурсан, ватан баргаштан. Баъд дар унҷа Сулаймон Давлатов, як русиёҳи шайтони оқи падари ҳароме, ки мебурад, хича муло мегирад. Он хоб хича муло мегирад, дар пеши мардум меяд, ки ман и хелим, у хелим. Бисёр инсони пастай. Он яке аз бухгалтерои гурӯҳи 24 буд, ки дар ҳамун зиёда аз 4 миллион ё 5 миллион рубл ҷамъ шид. Аку мухолифи тоҷик мухолифат баромад байни худ барои пуле, ки аз муҳоҷиро ҷамъ шид, барои сиёсата пеш бурдан ҷанг шидану барномарезию ҳар кас канали худ ҷоӣ карда. Хай, исусу хулас гап, дар охир тит шидан, рафтан. Инам ки дар ҳамун Турсия баъд Шам пайдо шид. Ҳамин Шам роҳбари гурӯҳи 24. Хайку, аки Ҳасен Ашуров буд, баъдан роҳбартон бо Додоҷон Атулоев буд. Хуб, беҳтарин. Дар байни ягон мухолиф, хоб, Ҳусен Ашуров аст ё ки Беҳрӯзи Тағойзода, мо сиёсатмадор надорем. Ягон сиёсатмадори хубам намешавад. Ягон кас сари қудрати тоҷикам аз мухолифин агар биёяд, ҳеҷ вақт давлата обод карда наметавонад, агар ин сиёсате, ки пеш бурдестанд. Медонӣ барои чӣ? Ту мухолифи, яъне ки ту гуфтӣ, ки ман тайёр ҳастам, ки аз 13 мухолиф будам, яъне ки меистам, ҳар коре ки ай дастам биёд, дар ҳаққи ё мекунам, яъне любой кора раво мебинам. Хоб, давом. Сабаби ҳами кор, ҳами муқобили истоданта сабаб ша бугӯ. Ин любовь ба Эмомалӣ аст ё ки бигем, ки хусусӣ шахсӣ дори, ягон проблема? Шахсӣ нест. Як бозӣ дурӯғ аз нисбати миллати тоҷик, нисбати муҳоҷиро. Ягон кор ай дасти мухолифин намеяд. Фақат ҷавоно зиндон мешаванд, кишта мешаванд, нобуд мешаванд. Немта кор аст. Ягон кор ай даст ягон чиз намеяд. Ки зиндон мекуна меёра? Ки зиндон мекуна ҷавонора? Ки мекиша? Ҷавоно кишта мешаванд аз дигар тарафу, аз тарафи дар Россияву дар дигар ҷо фиреб мехӯранд, ба ҳар коро даст мезананд. Ки мекишашон охи ҳамеёра? Ки зиндон мекуна, ки мекиша? Зиндон карданашон аз тарафи мухолифин. Мухолиф мешаванд, барои ҷиноятҳошон зиндон мешаванд. Чӣ ҷиноят мекунанд? Таҳқир мекунанд, дашном мекунанд, ҳар гап корои зиёдтӣ мекунанд. Ҳар хел фейко мекунанд. Ки ту розӣ ҳастӣ дар ҳамин таҳқирое, ки ту кардӣ? Този мисол, пештарам таҳқир мекардӣ, ҳақорат мекардӣ, таҳқиро мекардӣ. Ту розӣ ҳастӣ, ки барои ҳамин таҳқират мо тура наказать кунем? Агар биқапемат, наказать кунем, розӣ ҳастӣ? 100%. Розӣ? Бале. 100% ту розӣ? 100%, ягон мушкил нест. Тамом. Аслан, охирон сухан ба тема буром, бародаро, ба фикрам, хеле бисёрам ора добавить ки боди суҳбат кунам. Чӣ гуфтани ҳастам ба кулли тамошобинон, ба мардуми тоҷики: ба худо қасам, и бояд дарс шава. Инами Афғонистон чӣ хеле ки инаи хеле шағолако ҳамаш дар балон кашол мешаванд. Раҳмонов да ҳама туф мекунад, ягон тата ба назар намегирад. Ба худо қасам, инами кадоме ки дифоъ мекунад ай пушти Раҳмонов, ояндатон, оқибатон инами айнан инами Афғонистон мешавад. Ҳолоам дер нест, фикру ақидатонро соз кунед. Мо ҳаракати мо барои миллати тоҷик аст, нест кардани режими Эмомалӣ Раҳмон. Сабр кун. Гап надорам, ман гап гапа гӯш. Ман як саволот метам, бира, як савол хоҳиш, як савол, як савол. Охи, чӣ ранги Афғонистон мешавад? Сабаб чия, ки Афғонистон мешавад? Мушкилда чия? Ана ҳами хел мешава. Сабабош баром ки золима, зулм кардеста, озодӣ неста. Ту террористӣ. Ин ҳами хел. Охи, ту террористӣ, бу Афғонистон мешава. Бес, як дақиқа, бес. Террорист нест, и террорист нест, леки он сиёсате ки Эмомалӣ бурда истодааст, ҳамун сиёсати Афғонистон аст. Не, не, мега ки Афғонистон мешавад. Ба кадом сабаб, ба кадом и ку ҳоли дар и Фаруқ, ҳоли дар ӯ конфликтое ки дар Афғонистон буд ку ҳастан, дар дуруни чӣ перемешко буд ку, ёли ба уҷара расидана ку ҳоли хела пир мешавад ки бифаҳмад чӣ гапо. Майли, ин пир мешавад, уҷара ҳамаша мераса. Гӯш ки, и яъне ки мисли Афғонистон фирор мекунад, дар назар дорад. Мисли ҳеҷ вақт фирор намекунад. Шумо ғами хитона бихӯред, иншолло бахайр. Ака Абдураҳмон, хуб дӯстам, хуби, тенҷи, бародари азиз, саломатиё хубай, зиндагиё, хонагиё бира ки часпиди, ака. Салом алейкум, Чоплуси азиз, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Ака Абдураҳмон, хуби, тенҷи, зиндагӣ, фарзандо хубай? Абдураҳмонам часпид. Охи ё ман ҳама бинам мечаспам. Оз тра бибинам мечаспам, метарсам. Э, бовар ки ё ку. Ха, ки биё ки нахия мардагурӣ гап занем. Мисол гирем, тра чӣ гарм, чӣ хунук аст, ки мисол мухолиф як инсон бигем ки дигар биёяд сари қудратда, туда чӣ гарм аст, чӣ хунук? Хуб, бибин, дар мо то ҷое ки хондем, то ҷое ки дидем инсонията, ман дар ҳамин гурӯҳҳо ягон сиёсатмадор, ягон одами бигем ки оқил ё ки басаводу доно надидам, рости гап. Ягон тарзи гапзанӣ надорад. Басавод мебинӣ ту Рустама? Басавод мебинӣ? Оқил? Ман оқилай, доноай, корша дар сатҳи баланд пеш бурда метавонад, воқеан метавонад. Ҳамин як чиз аст да, як дақиқа ман як гап мегӯм, баъд як гап аст, ака ҳасан. Ҳамин пул ду хел мекунад инсона: як донод мекунад, як тарафи дигаш беақлат мекунад. Шахса пул боло мебардорад, пул пастш мекунад. Маънош ки ҳаст аз шахсиятое ки ҳамун манфиата истифода мебарад, ҳамун пул инсона ба ақл мегирад, дар сатҳи баланд мерасонад. Бо шахсиятое ҳаста ки пул мақсад расво мекунад. Эмомалӣ кадом тараф бурдаги аст? Эмомалӣ дар сатҳи баланд аст, як шахси бигем ки донотарини шахс аст. Он аз бибин ки дар чанд давлати хориҷ ҷумҳурӣ, аз берун аз ҷумҳурӣ чанд қадар медало ба даст овард, медалҳои ифтихорие мардаги, чизи шӯхию бозӣ нест ки дар гарданаш дар Туркманистон дар байни ӯ президент медали ифтихор кашол кунанд. Ин чизи шӯхӣ нест. Оқибати ира оли мебини, оқибат шавад. Акай Раҷаб Таyyip Erdoğan чӣ хелай? Nasılsın Abdurrahman, iyi misin? Ne haberler Türkiye'de? İyiyim, iyiyim. Hava nasıl? Hava nasıl? Худат сози? Ha, Allah'a şükür. İyiyim, iyiyim, çok şükür. Мегум, чӣ дард дорӣ ту? Айба намедонӣ, ба худо. Benim senin derdim yok. Sana derdim yok. Abdurrahman. Benim senin derdim yok. Var, mene derdim var. Ne derdin var? Mene derdim var. Git, git, git Recep Tayyip Erdoğan'a söyle. Ne bana söylüyorsun? Git Recep Erdoğan'a söyle. Bu senin prezidentin. И хеле ки мошалло, и хеле ки и мардак ба миллат ча мекуна кадаги ку. Оле ку байна хеле тори чоплус, мебахши, Эмомалит ку бо 60 соли дига ҳукмронӣ куна, ба ира наметона карда намераса. Мардум мехӯрда хувай, саноат мегӯен ку. Шумо чорум ҳадафи миллӣ мегӯен, саноатсозӣ ку, уре якум ҳадаф дамондан ё дуюм ҳадаф. Бес мара гап чанд миллиарда ай туризмаш, ай туризмаш чанд миллиарда як сола доходаш? Э, ту чикор мекунӣ? Тура ҳам забонат гунг мешава, ҳам под мешкана. Қатъи ҳаму Эмомалит барои ира расидану барои ира дафоча фикр кардану ҳисоб кардан ку, ами гуфти чӣ ки чанд ҷотон медра, мефаҳми амира? И саноате ки и дорад, дар давлате ки саноат ай, фаҳмидеса, пешравӣ мешава. 60 сола мардакш пенсия мебуроя, ранги ай мо 45 сол, 25 сол стажи корӣ не, ки баъд мақсад ки пенсияш 1100 сум шава ё ки 800 сомон шава. Ҳамин биромад, ҳаму дар уровни пенсия, соли пенсияшда мегира 600 то 800 доллара дар карташ пул мегзара мардумша. Фаҳмидаси? Ховай хӯрда. Тамом карда бошӣ, ман як саволат битам. Дар як рӯзи иди қурбон, ози без, дар як рӯзи иди қурбон мегӯӣ ку ба мардумша пароходош то ҳавоиш, ҳавоиш не, ҳами заминиш, обиш, тамоми транспорташ 4 рӯз бепул буд, хоб барои мардуми худаш, хоб барои мардуми муҳоҷир. Ту ӯ миллиарда агар ина дар ҳаққи халқш ҳисоб кунӣ ку, талқай таам мекафа, Эмомалӣ там. Фаҳмидасти? Ту аввал як чиза соображать ки ӯ ручкаи даст. Як дақиқа бесо, як дақиқа сабр кун, сабр кун. Сабр кун. Ман мешканем, мо мешканем. Ман инами творира ку, ба номи худо, дар ҷогаи ховм бошам ку, шатақати мезанам, мекушам. Ту чӣ кор мекунӣ? Ту беақлӣ чи? Ту мардума тарсонда. Мо гурӯҳҳои шуморо итарӣ мекунем, мо гурӯҳҳои шуморо итарӣ мекунем. Любой корот менем, дар кор любой корот менем, дар кор любой кор ням тра, любой кора менем. Чӣ хел фаҳмидӣ? Любой корот менем. Ман ай дасти твори номард ку. Э, ай ҳамун Турсия берун буро, берун буро, файрод ки, бугу ман ай Турсия берунам, биёем хатид гап занем. Якумш димаш ки вақте баҳс буромадӣ, и Турсия накаш гапа. Як дақиқа бесто, бесто. Даму Турсия занако, э бача, ароба дадашон даму Турсия занако тайку занош дар Турсия аробао дадаши ай мусорка, коробка, баклажка ҷамъ менанд. Э Турсия лаҷаб чӣ ба ту дурӯғ мегӯяд? Худо наметарси? Бача, ӯ аробо мегӯй, ҳозир нишомат метам, ҳама мардуми Афғонистону Сурия, фаҳмидаси? Аробода забонаш туркия, хайрш мекунад, занак туркай. Э бача, ман лавзи туркира ку ай ту да хуб медонам, гап мезанам. Чапари ай ким гиҷои ай Тоҷикистони медони туркира, ӯ суриягӣ ай, занакшам, мардакшам. Баъд мара гӯш кун, ту бояд ту мард бошӣ, набурои дига. Ту як вақт гум шуди, бирафтӣ, ту воқеан мард нести. Кани тура барномаат бо биромада, оли ма барнома мекунам, оли ма ранги Барномаро иншолло ташкил кардагӣ, ман рӯзои наздик сарш метавам. Худата унамо режимат задагӣ, мо мефаҳми барномаи туори чурбани беақла. Марам ку задагим, чӣ фандехе задагим, шакелак рафтагӣ. Не, ма ира таъхир нама, қуръон накесам. Газават накидама, ма туори хеле бузболаи шкафай ку, инеми қақш менем, да коробка ҷо менем, хонатон туфаро. Қақш менем. Ба номи Алло қасам ку. Қасам накар охи, туворе зурора ба номи Алло ҳазор ҳазор ша дидем, охи ҳазор ҳазор ша дидем. Анаму пеши ҳазор ҳазора бо ҷош ҷош ҳастай, ту ҳама ҷот қати ҷавоб мегӯй, фаҳмидӣ? Ба ҷои шумо миллата, ба ҷои шумо миллата сарҷам кунен, ба ҷои шумо миллата мақсад ки як пешрави зиндагиша. Мухолифина гуфту, мухолифин агар претензия дошта бошад, да ман претензия кунад. Ту мухолифӣ, мухолифи беномус. Занако да иҷа таъқир шудасан, ҷавоб дода наметонӣ. Фаҳмидасе? Хо иҷа, хо дигар давлата ку, зан, зан, фарзанди миллат ку, апаву хоҳару модари миллат ҳайф шидеса. Ягон чи нашидиян. Ту вале беномусем, хеле беномус бисёр шава ку, ҳама ҳайф мешава. Номус дошта бошӣ, мард бошӣ агар ку, ай давлати дига нара, зурӣ накун. Ман якумш ки мухолифин да претензия дорум, да миллати худам не. Мухолифина ман миллатам ҳисоб наменум. Агар мухолиф претензия да ман дошта бошад, да ман претензия кунад. Транги хемин накай дури. Э, гӯш кун, ту як чумои беш нести, ту миллат нести, ту як маймуни, фаҳмидаста амира? Ту як худозадаи ҳароми, ту мефаҳми амира? Я ҳаром ту, ҳаром ту, даҳани ҳаром ту дорӣ, я ҳаромӣ ту, ҳаром, ҳаромӣ, ҳаромзодӣ. Доли рӯзе меша ё ту мара, ё Бира гум шав, ҳами тарс нате, бира гум шав, дарша инҷа тарс нате, ҳазор ша. Бира паданалати беэмонӣ. Кунте чи ту ман намефаҳмам туро. Ту ай кунте батари дам Турция, ту кунте шидаги барам қалам кадаги. Кам кам турко хилофат мекунанд ту. Ман медозим тувориро. Фаҳмидӣ? Медозим тувориро. Таҳқир мекуна, ҳақорат мекуна. Э дар коршам мегӯм, чӣ хел фаҳмидӣ? Дар любой ҷо медозим дар тувориро. коршам дар Турция Буги мегӯм. маската? Э кунте буги Ҳами маската? Турция дар ку Ман мегӯм медозим дар кор тувориро. шава. Дар гап ҷавоб медам ки мегӯм дар Турция. Ҳами Ман тура дважды мегӯм, мегавно, гандум. Амридин, Амридин, бародар, ором ша, Амридин, ором ша. Эй, ё як ғозан астанай ба худо Бале, кар аҷиста бефаҳмӣ, меора Аллоҳи бефаҳмӣ, меҳрубон дар номи покат бумбарам. То ҳамуҷа Э гиҷодай ҳамун Амридин. одамое ки бо даст доштан дар ҳамин чизе биброен ба номи худо пеши миллатам, пеши парвардигорам ҷавоб меган астанай. Хоб падарои мо боша, хоб бародарои бузургои мо боша ку як хеле кардан ҳамин миллата ки то фар имрӯз ту ҷавоб нагуфтӣ пеши худо то бидрориш бетаъхир гап занем астана просто айрӯи дурӯғоша айрӯи маймунбозиҳош гузала шидем ба худо. Ина Узр ай бетаъхир, мардум таъхир узр накард. мепурсему. Таъхир накард. Таъхир накард. Мара гӯш кун. Не, и И варда бесо, вақте таъхир мекунад, ту хаб мекунӣ, мара мегӯ таъхир накун. Чӯй таъхир мекарда, хомӯш намекунӣ. Тайда бисёр Ё хили мара якум дашном кард, ди одам дашном кард, ман дашномаш накардам. Тамом, тамом. Дашном да хат бизад. Дашном Эй, да хат бизад. ман тура дашном накардам, ман ту қати гап задам, ман тура чумо гуфтам, о ту мақсад ки Э ҳақорат бача, накардам тура. Те гапота бидро айсар гӯш ки ту кунтӣ, ту неме, чӣ неме, старо, ту неме. Ту мардаки, мардак ори гап за. Воқеан Амридин. воқеан Ман ҳасти як охи. ман як чизет бугум Э Амридин. мард, охи мард ту вори неста, э мард буги Амридин. маската, ту марди буги Не. маската. Як як Буги як ҳамун рожаи гап. ҳароми тура бинем, охи буги маската. Бу. Амридин, ҳамин Лавак. маска, маска, по идее ку бояд ҳамира як бор ё ки ду бор кунӣ. Айти наҷош зап зар чида 333 барномаи ҳамин маска қатъи омадестӣ. Ҳамун Маскаи ман аввал аввалаш ки маскаи ман сиёҳ буд, димаш ки маска нава, яка дурӯғ нагӯ, буфора сурат чӣ мегӯ, ҷош инам зар панава. чида мегӯм Я касал мекуна, мумкин нест Не, маска. ягон чи наш, и ҷаш худаш ина и пластмасс дора, ку ай ҷаш, ҷаш Поёнаш, худаш дар поёнаш, наям. поён, поён пеши даҳанат Ягон ҷош, ягон чи нашида, 100%. Мегӯм Зар ки нашида. касалат мекуна, ман дилам сӯхтестагим ки Не, чизе аст охи маскара ман бисёр мумкин нест. намемонам, охи ман мемонам, мегирамаш, бо маскаи дига Вақти мегирам. барномада, вақти барномада. Хелуша фаҳмо, фаҳмо. Хоб мега ки Рустам беҳтарин Как будто акы сиёсатмадор. Астанаев, как будто он кому-то нужен, бля, бо ручка гирифтай ба мара, ручка гирифтай, Не, бо ба мара навис навис, он не, как будто кому-то нужен. Ин мардак ваъда додеста Бля. ки любой та то ҳаму мекишем, любой кора мекунам гуфтеста ин мардак. Не, аксар хело акмо ба одамкишия намерем, мо просто иҷа як гап пайда ман гуфтум, воқеан да ман гуфтум ки суҳбат кардем, ман гуфтум ки чизе ки буд дар ҳамин мухолифин дидам, ман хита гуфт, ман ка гуфтум ки претензияи ман дар мухолифин ай да. Ҳар коре ҳаст барои давлат, мо гуфтем барои давлат, дар хизмати давлат боша, мо ҳар корда барои хизмати давлати миллат омодаем. Този дар давлат кор мекунӣ? Худат хизматчии давлатӣ? Не, ман дар давлат кор намекунам. Не, коме коме дурӯғ мега гуфти ҳамун гапо последний инсон. Не, охи ман кор наменам дар давлат. Не, коме дурӯғ мега, айзанам поёнтар. Охи ман кор наменам. Кор намекунӣ. Хай тара чӣ зур омадааст ин ҳамин чиз? Баъд аз мисол хай як як аввали коро буд, як инсон иштибоҳ кард, як инсон хато гуфт. Лекин имрӯз агар на хеле нигоҳ кунем, мисол сиёсат, мисол ҷавоное ки дар сиёсат ҳастанд, тағйир ёфтагианд, дигар ҳастанд, мисол худат дар барнома медрои, ширкат мекунӣ, ҳамаша тамошо мекунӣ. Бо чӣ мушкилӣ дорӣ ту? Не, мушкили ҷа мушкили калон ай, бародари азиз, мушкили ҷа Масалан? Мушкили ҷа ҳастанд ҷавоно ёшай, ҷавоно ёшай ки имрӯз барои як кора таҳлил накардан дар миллати мо як гап пайда, агар як каса ҳайвон гуфте, тамоми одам дар ҳамун комментария и ҳайвона, и фалона, и боз дар ҳамин комментария мумкин ки чанд қадар одамро дашном кардиста боша, мумкин Ина ман тура чӣ ягон гапона грам гуфта таҳқир боша. Кардам то ҳамин айсари барнома ягон таҳқират кардам? Не, таҳқир худат накарда, дигарот Не, ягон мекунанд. кас Не, Не. Ман як чизи сиёсата мехоҳам бифаҳмам ки бибин, Асанаев, як чиза да, вақте ки сиёсатмадор бояд чӣ хеле ки гуфтам ки оқилу доно зирак боша. Барои сиёсатша пеш бурдан, барои як мансабда омадан ё ки барои як манфиатда омадан, расидан, ӯ бояд чӣ қадар зирак бошад, чӣ қадар бо суҳбатҳои хубу ширин. Ва ҳар куҷое ки медурой, и дунё дунёи демократай. Гарчи агар дар шабакаҳои интернетӣ бошад, дар ҷо бошад, иҷа баҳсай. Вақте баҳс медурой, фарқ надорад, ӯ калон аст, майда аст, баҳсай. Баҳс ки тамом шид, мо ҳамун ҳамзабонем. Сиёсат ягон чӣ мефаҳмӣ? Дар ҳамин сиёсат худат ягон чӣ мефаҳмӣ, Амридин? Ман тамоми чизи сиёсат ҳам мефаҳмам, ака, любой масъала, ҳамаша мефаҳмам. Барои чӣ дар ягон мақомот кор намекунӣ худат, ҳамаро мефаҳмида? Хай, ман корбори хидмат дорум. Не, масалан, ту твори инсон дар кор аст. Мисол, Бек Сабур, мисол, гап мезана ё вазири маориф гап мезана, вора мебинӣ, унамо гап мезанан, ҳамчу як инсони, мисол, ҳамчу инсон худат, ҳамчу як тоҷикистонӣ, ҳамчу як инсони бафаҳм, чӣ баҳо метиҳам ора гапошона? Ман, рости гап, ман мардагори дурӯғ намегум. Ҳамин Бек Сабури гуфтагита ман обращение надорум дар одам. Мисол, ягон хеле тамошошам накардам асоба. Да, ман дар масъалае ки ина сиёсатое ки бисёр мушкил аст, дар дигар давлатҳо чӣ сиёсатҳо мебаранд, дар дигар давлатҳо чӣ хел аст, чӣ зиндагиҳо мекунанд, ҳамин интерес ман, мақсад аз дигар ҷо аст. И дар масъалае ки Бек Сабур гуфтӣ, дар масъалаи гапа марда горим, ӯ одам дар аҳамияте надорум. Вазири маориф ҳозира раиси телевизиони, кумитаи телевизиони шидагӣ аст. Ҳама одама ту чӣ хел оценивать мекунӣ? Ман ҳамушам надидам, марда гӯре, ба худо надидамаш. Кадоми шаби дида, ки ман бугум, ки ҳамуша як баҳо бите гуфта? Ман, рости гап, вазирои маориф ҷода ӯ қаки бугӯй. Астанай, овози ман ҳастай, бародар? Овозои шуморо ман намешнавам. Овози ман боша? Бале, ҳаст овоз. Овози ман ҳастай, бародар? Ман овози шуморо намешнавам. Як бор бибиро, бидро, барое ки чизе шидаги ай телефон босоз мешавад. Баъд ҳамун дальше намонди, ман гап занам аз Санаев. Бесози, кадомиша мешиносӣ дар ҳами ҳукуматдори Тоҷикистон? Мисол гирем, ози ту кадомиша мешиносӣ, ки мо аз ҳаму пурсам, ки ҳамура ту чӣ баҳо метӣ, мисол, дар ҳаму рафторош? Масалан, хай, дигароша бисёриша мешиносум. Кадомиш боша? Кадомиш? Ҳам кадомеш ки маъқул аст, савол бутем. Ман Бек Сабури калапуча ӯ аҳамият наметам. Охи, Қидай Раҳмонов ай Бек Сабур. Ёқ, ман да фарқ надорам, касе ҳаст, нест, барои хича. Ҳамин Бек Сабура барои бигем, ки Ҳотами Той гуфтанаш, раиси шаҳри Кӯлоб ай кор гирифтан, боз зиндонаш кардан барои намқа гапаш, ки боз Не, аки, не, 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 ӯ раис шаҳри Кӯлобу вообще дига ку, ӯ барои маблағ, барои пул ситонданаш вообще ӯ зиндон шуд. Фикр мекунӣ, дигар раисо намедизданд? Ака, ман, рости гап, баъзе мушкилиҳо, баъзе, ман намегӯям, ки давлати мо прямо идеальная, баъзе, мақсад, баднавсошам аст. Ҳамин як агар нати Инам пандемияда Ӯзбекистон чандта контейнер дод, вагоное ки хона кардагӣ, ҳамо куҷо шида? Чӣ фикр дорӣ худат? Чӣ хел вагонои барои ҷои беморора табобат кардан? Кардан хеле. Уно ҳастанд, уно ҳастанд, уно дар шаҳри Душанбе дар чанд точкаҳо мондагиа. Куҷода? Мошинора мондагиан, аз Русия мошин додан ку, ҳамаш дар ҳамун шаҳри Душанбе ҳар точкаҳоша мондагиа. Ман иншоалло ҳоли съёмка мен мепартомадамаша, дар ватсап та дорум, ба мепартом. Озиам қад худ гап задестам, як методи лечения коронавируса бугум, барое ки ман худам ҳаминҷа шидагӣ ҳастам. Барои коронавирус ман фикр мекунам, духтурои мо ҳам бишнаванира, фоида дора. Вақте ки коронавирус мешава, вақте ӯ инсон ҳолати ҳарорати баланд мешава, пулсош поён мешава, бигем, вазмин аст, ва уколи вазмин мезананд барои ӯра. Ҳамо уколи коронавируса, бигем, ки ҳамо уколои умуман дозаш вазмина мезананд. Дар ӯ ҳолат ӯ одам ҷош намембирад, дар ӯ ҳолат одам ҷош намембирад, барое ки инсон слабый шидагиай, пулс поёнай, давление поёнай, уда уколи қуввадор задан мумкин нест. Не, барои он дил аз кор мебурояд, ҳарорати дил сис мешавад дар он ҳолат. Анака бибин, ман дар инҷа касал шидам, вақте ки полный рост хамид рафт пулс, ҳамаи чизи ма ку. Духтуро мара укол накарданд, духтуро фақат мара ҳаво доданд. Духтуро манда бигем, ки уколои давлениеро туғрӣ кардан, температураро поён кардан, ҳамун пулсма дар ҷош овардан. То анаму наёмад, 3 рӯз бороться карданд, ки ҳамун дар ҷош биёяд. Баъд уколи вазмини бар против, бигем, ҳамин лечение коронара баъд заданд. Ман савол кардам: чӣ ба ин корро карден? Мисол, чӣ ба ман 3 рӯз ҳамун нафасом гашт? Охи намезанем, я укол будаст, охи ҳамин бизанӣ. Гуфт: ин укола мезадам, ҷода мемурдем, барое ки дар ҳолати ҳароратат баланд аст, пулс поён аст, нафасат гаштестай, обороти дилат двойной кор кардестай, мумкин нест укол кардан. Ҳозир аксар дар Тоҷикистони мо мурда истодан, яке аз сабабаш аппарати ҳавотӣ надорем, ки мо тамоми касала аппарат монда, ӯро пулс ҳаракатша дар ҷош биёрем. Мо ҳам больницада укола задестанд, укола мезананд, одамо мурдестанд аксараш. Яъне ки и основной минуси лечении анами вабо аст, ки духтурои мо пулси ӯро, ҳарорати ӯро туғрӣ накарда, уколи вазмин мондестанд, капелои вазмин мондестанд. Э, рости гап, ман ҳамин касала шидам, ман ҳамин касала шидам. Як чӣ хел бугум, ҳолат нотоб шида. Бегаҳи рӯз буд, як бисёр вазмин шид, маза гирифт, температура баланд шид. Ман ҳамин як дору хӯрдагим. Ҳозир без касали туда меоем. Бибин, дар ҳолате ки ҳамин чиз таҷриба шид дар тамоми дунё ва ин чиз дар Тоҷикистон ҳам таҷриба шид, яъне ки то агар касала пулсоша дар ҷош наёрӣ, ҳарората туғрӣ накунӣ, ин доруи вазмин мондан мумкин нест, ки дили ӯра тез кор мефармона, ӯ худаш тез кор кардеста, вообще-то уже меброя ай кор. Чӣ ба ҳамин ҳукумати Тоҷикистон то имрӯз дар больницаҳо ҳамун аппарате ки ҳаво мета, ҳамо ҳаво мемонад, ҳамо бисёр 500 доллар, 400 доллар, 600 доллар стоимосташ. Чӣ ба Тоҷикистон то ҳамин рӯз аз ҳамун чиз харидорӣ накарда истодааст? Пул надорад. Барои чи мо дар ҳамон аввале ки сар шида буд. Не, ҳозир. Таҷҳизотҳои ҳаводиҳанда дорем, таҷҳизотҳои ҳаводиҳанда дорем. Надорем. Дорем, ака, ба худо, дорем. Дар беморхона ҳамон маблағе ки аз Аврупо ҷудо шид ку, аз Бонки Ҷаҳонӣ, дар анамон, дар ҳамон маблағе ки аз бонки, ака, ман исботат мекунам, ака, исбот мекунам. Ҳамаи больницаҳо овардагӣ шад, биё қатъи доказать менем, дар кожа видеот менем, роид менем. Дар як больницаи калон. Гӯш ки, дар мошинои ҳозир ҳами камазое ки Россия додагия ку, мисли беморхонаан истодагиан, анамодам доранд, даҳанамо часпондагиан, дар беморхонаам ҳаста. Э бача, инами нав хонагиҳои мо бемор шидам. Ман аппарата платный ку харидам, оварда мондам, ки дар хона то ки касала ҳаво битан. Нест ҳами чиз. Дар больница шаш донай, шаш дона. Дар гуфти ҳам гапо, ҳазорта зиёд касалиай, дар уҷа шаш дона аппаратай, пулс рафтеста. Э бача, агар ин намешид ку, ин ҳаводиҳанда намешид ку, акаи астана, ин қадар одам зинда намон, ҳама мемурда. Ки бача, ин қадар больницаомон пур шида буд. Э бача, больницаомон пур не, алҳамдулилла, аки мисли дигар давлатҳо бисёр намурдану. Мақсад ки мо хеле ҳаракат кардем. И аввалаш ки Худованди меҳрубона, не ки мо ранги давлатҳои хориҷа бисёр намурда худмон, Худо ба шукр, як бузургӣ аст. Хайнам, бародар, чӣ гапе дора, хати чизе гуфтани? Салом алайкум, бародарҷон Амрдин. Ман ами, бародарҷон, як гуфтанӣ дорам. Бародарҷон, бетаҳқиқ бояд гап занем мо, правильно? Чи ту коргари ҳукумат бошӣ, чи мо ягон ҳаққу ҳуқуқе дар Тоҷикистон гап зада надорем, бародар. Бародар, кӯтоҳтар бигӣ, барое ки поён. Майли, майли, бародарҷон. Мо ҳаққу ҳуқуқ надорем, ки дар Тоҷикистон гап занем. Вақте ки ман намехоҳам ҳамин президенти мо, например, Эмомали Раҳмон, 30 сол шуда як давлати диктаторӣ сохта. Ман зидди ҳамин диктатор ҳастам, зидди давлати коррупсионӣ ҳастам. Вақте ки ман дар ин давлате ки ҳозир истиқомат мекунам, ман биромадам, критиковать кардам ҳамин давлата, мара ҳеҷ нагуфт ҳеҷ кас. Не ки дар ватани худам ман овоз надорам, бародарҷон. Мо ё ки зиндонӣ мешем, ё кушта мешем, ё ки зидди хонагиҳои мо таҳқиқ мекунанд аз тарафи ҳукумат. Ҳамин ту чӣ хел мефаҳмӣ, бародарҷон? Ман ягон мо мухолиф нестем, мо сиёсатмадор, мо ҳамин ҳақиқатем, аз тарафи ҳақиқатем. Бисёр хуб, бисёр фикри хуб. Бубин, бародари азиз, якумаш ки ман чизе ки гуфтам. Воқеан, дар масъалае ки аз нигоҳе ки мардума ман ягон таҳдид кунам ё таҳқир кунам, не. Ман чизе ки гуфтам, дар муқобили мухолифин гуфтам, Астанаев шоҳидай, ва он шахс дуромад, мақсад ки сара зада таҳқири хча герой гирифт. Якумш ки, хай, манам асабӣ шудам, мисол, дашномаш кардам, ӯрам дашном кард. Аз кулли мардум узр мепурсем ва ия яқин бидон, ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқи хча дора мисли инсон гап задан. Аммо ина як чиза фаромӯ, ина ки ҳар як барномае ки мебурой, билкул агар ӯ роҳбари давлат аст, агар душман тай, ҳуқуқи таҳқири дашномои зиёдтӣ надорӣ. Ҳар як карат мерои, и хугай ӯ, мақсад, агар гарчи биромадӣ, дар ту мехоҳӣ ки агар критиковать кунӣ, ягон гапе ки барои давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон бирасонӣ, мақсад ки ту яқин медонӣ, ки гурӯҳи 24, допустим, як гурӯҳи мухолифинай ва ин тура билкул ки манъ кардаган ин гурӯҳ. Бародарҷон, ак ман як охири сухан кунам, мебарам, бас ҷавобота бугу. Бародарҷон, ман як сухан, охири суханат мегум, бародарҷон, ки вақте ки ҳукумати мо ҳаққу ҳуқуқи моро поймол мекунад, то рӯзи ҳамин давлати диктаторӣ пош хӯрдана мо мубориза мебарем. Ман як аз фаъолшиҳои беҳтарин. Ман просто активист, ман ҳамин гапа мегум. Рост, ман ягон кас наметарсам, баро ки ин ҳукумат диктаторӣ дурӯғ, ай ҳукумат фақат зидди мо. Ин фикри ақидаи та, ман ҳеч. Саломат бошӣ, бародар. Худо нигаҳбонат. Бародар Муслим, бифармо, ягон савол дорид? Салом алейкум, бародар Акмалҷон. Ман ҳамин одамдо як савол дорам. Ҳамин шумо як дақиқа, як дақиқа сабр кун. Ака, барои чира салом додӣ, мара салом надодӣ? Мушкил чия? Мушкил охи ҳама медонӣ худат. Ман як саволот дорам. Не, мушкил чия? Анака, бибин. Шумо ҳоз ман бахай мефаҳмонам, ба мефаҳмонам. Биё, савол та. Шумо киян, ки ӯ мардака гуфтен, мо ай Турсия буро хид мекунем? Шумо киян худтон? Ха, ака, ӯ чизе ки буд байни ман ӯ буд. Не, не, ман ҳам савол додестам тура. Тура ман савол додесту, марда. Ту дина буромадӣ, гуфтӣ, ӯ як мардак савол дод, ки ҳамун вазири маориф гуфт, ба забони русӣ соз гап намезанад. Ту гуфтӣ, ӯ забони модарии мо ҳай, ба забони модарии мо гап зад, правильно? Хоб. Ҳамин гапа гуфтӣ? Гуфтам охи, чӯ нагуфтам? Ҳусни хати модарии ту чӣ хеле ҳуснай? Хати модарии ту кадом хатай? Форсиай. Баъд чӣ ба русӣ гап менависем мо ҳозир? Мо кирилликӣ менависем. Хоб. Ӯ мардак тура гуфт, ки як хара гирифтан вазир мондиян, гуфт. Хоб. Гапи хато назад, ба фикри ман. Ҳамин ҳарфҳои кирилликия? Ин ҳарфҳои мо ҳарфҳои кирилликия. Ин мардак унҷа гуфт, ки ӯ ба забони модари мо гап мезанад, ӯ фарқ надорад. Хато кардӣ. Бибин, он гуфт ки, бибин, он гуфт, ки як масъалае да дар Қазоқистон, Қирғизистон як машварат мешавад, агар забонҳои русиям шиштагӣ бошанд, ё як одат доранд, ки ба забони худшон сухан мекунанд, қазоқию қирғизӣ, ҳамин лафзи худаш қати. Мисол, он гуфт, ки вазири маориф Ҷумҳурии Тоҷикистон забони русиро наметавонад. Ман гуфтам, ки ин мушкил нест, чунки он вазири маорифи Ҷумҳурии дар сари ҳамо аст, ки диссертатсияро ба забони русӣ навиштагӣ аст. Ӯ дар Русия мактаб халос кардаги аст, университет. Ман фаҳмидам. Не, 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 ман акуша намедонам, ӯ чира нависта, нависта, ай сараш бимона чизи навистагиш. Ман гуфтам, ки чун ҳуқуқи он, чун он шаҳрванди Тоҷикистон аст, он ҳуқуқ дорад, ки бо забони худаш дар байни миллат чӣ ҳарф бизанад. Ин не обязательно, ки ту биро ки ӯ забони русиро намедонад. Пас ки намедонад, аз вазифа бигираниш, бо як аз дигарамона ин мушкил нест. Ура ҳеҷ ка маҷбур накардааст. Дар ҳолати тоҷикӣ интервю доданда калимаи тоҷикиро намедонад, баъд ба русӣ калимаро мега, баъд мепурсам, мега, чӣ мешавад ба тоҷикӣ? Дар ҳолати русӣ интервю доданда калимаро ба тоҷикӣ мезанад, мега, ки ба русӣ чӣ мешавад? Э, бача, ӯ не, он мана ҳамин хел гуфт. Гӯш ка, Асанев, он мана ҳамин хел гуфт, бародар Муслим, гуфт, ки Ҳамон забони русия ман ҷавобш додам, ки мисол, ман ноҳаққам. Ман гуфтам, ки ман он статистикаёро нахондам. Ман гуфтам, чунки ҳар шаҳрванди Тоҷикистон метавонад, ки дар давлати худаш ба забони худаш ҳарф бизанад, ягон мушкил нест. Лекин намедонам тоҷикиро. Ҷавоб додам, ҷавоб тагирифти, акай Муслим. Ман дар гапам ҷавоб додам, тамом. Саволи дигар. Якум савол ту ҷавоб надодӣ, бародар. Ту гуфтӣ, ки шумо ай Туркия буроен, любой кортон мекунем мо. Шумо киян вообще? Бубин, бародари азиз. Шумо ягон рэкети Эмомалиен? Ман нафаҳмидум шуморо. Не, мо рэкет нестем, астағфирулло. Бубин, бародар, ӯ буромад, мақсад ки сразу да ӯ ам як феъл дорада. Ӯ қадиман ба телефонам суҳбат кардагим, ҳамин сразу газават мекунада, хича як одами зур мегирад, ки ман твориёша ҳамин трам боши, ман трози бугум, ки творияша як шата мезанам, мехохи. Ман, алҳамдулилло, намегум, мо тоҷикем, мо ҳамзабонем. Ман гарчи агар дар ҳамин ҷо суҳбат кунам, Аллоҳ шоҳидай, ягон бор зарарам дар ягон ҳамватани ҳамзабонам нарасида, алҳамдулилло, Аллоҳа шукр. Ман мебурам, суҳбат мекунам. Чизе ки аз ҷониби ман хуб аст, қабулш кун, чизе ки бад аст, қабулш накун. Ин мушкилит аст ё ки ин чизе ки мега ҳамватани ҳамзабони мо гапи хубай, барои манфиата қабул, чизе ки барои манфиати ман нестай, ман онро қабул намекунам. Якумаш, ки ман аз мардум узр пурсидам, ки ирам ин байни мана ҳамон мемонад, чунки он як як мана занг мезанад. Он фақат ҳами хеле зурӣ мекунада: э, ту и хеле, ту намечи наместа, ту чоплус. Баъд ҳамин борае ки мухолифин рафт, ҳамин суҳбата каданӣ будам, аз санаф иҷозат надодӣ дар ҳамин бораи чоплус. Не, ман ростӣ куллан зидди ҳамин калима ҳастам, барое ки мо ҳама тоҷикистонием. Не, ман фаҳмидам ҳамин масъалата. Ман агар иҷозат боша, як суҳбат кунам. Гӯш кун, ҳар як инсон позитсияи худша дорад. Бале. Барои мара ку ӯ кадом позитсия мегирад, фарқ надорад. Ӯ муҳим нест, ки ӯ қатима боша ё ки қатъи дигар инсон боша. Муҳиме боша, ки як фаҳмиши солим барои ояндаи ҷомеа дошта бошад. Хуб. Агар гарчанд қатъи тарафдори Эмомалӣ ё ки намедонам, тарафдори дигар ҳизбу ҳаракат ҳастӣ, ин ҷура чизи, гӯем ки, шахсии худт аст. Ту ба фикри ман розӣ ҳастӣ, розӣ нестӣ, ин проблемаи шахсиит аст. Ман просто ҳамин калимаи чоплюс гуфтана ҳамчунон медонем, ки дар осмон туф мекунӣ, меяд дар рӯи худат мезанада, яъне ки миллати худта ту як пас задистӣ. Барои ҳамон ман аслан ин чиза Ана ҳамин сиёсат барои чӣ ман тара гуфтаастам, ки сиёсати фачи гурӯҳи 24 дар чи аст, ки бубин, ки роҳбари гурӯҳи 24 роҳбар дорад ва роҳбари гурӯҳи 24 ба ҳамин нигоҳ накарда як чиз аст да мухолифин. Мухолиф, ман гуфтам ку, бояд мухолиф оқилу донову зирак боша ва сиёсате ки гурӯҳи 24 пеш бурдесай ку, ин сиёсат ҳам нест. Ман ростӣ гап ку, ягон гурӯҳи 24 да сиёсатмадор намебинам, барои ки бубин, як ноадолатӣ аст. Як дақиқа иҷозат те, ман гап занам, баъд санаев гап за. Илтимос, хоҳиш мекунам. Бибин, ҳар як инсон фикри шахсии худша дорад ва ӯро ҳуқуқ дора гап заданда, ҳақ дора дар он. Аммо дар ҳукумати Тоҷикистон, режиме ки ҳозир ҳаст, Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамин ҳуқуқҳо инсонро маҳрум кардагӣ аст. Ҳозир инами ту попробуй ки бибро, аз як чиз норозигӣ ки инамира инами ҳукумат натонист карда, фардо ана маскат қатъӣ меованд, мебаранд, зиндонат мекунанд. Не, ин мушкил нест, Асанаев. Бубин, хоб, бубин, ки роҳ як роҳ аст, ки гурӯҳи 24 як роҳе интихоб кард, ки гуфт, ки ҳукумати Раҳмонов и хеле, ӯ хеле намечию наместаро. Бигзор, ки дар пеши мардум ҳукумати Раҳмонова бо чашми бад нишон дод. Бубин, ин мардуме ки суҳбат мекунанд, гӯш мекунанд, аз нигоҳи политикӣ бигӯем, ки дар сатҳи пастанд. Як муҳоҷирем мо, мисол, дигари дигараш муҳоҷирай, ҳамчун гӯш мекунанд, ки мо чӣ мегӯем, чӣ рафтору, чӣ кирдору, чӣ сухано мегӯем. Пас вақте ки агар аз нигоҳи шумо Бародар, аз нигоҳи шумо чӣ гурӯҳи 24 ай Раҳмонов мо 10 баробар, 100 баробар опыти сиёсат дорем. Не, бубин, барои сиёсат дар чӣ масъала гуфтанем, ки вақте ки гурӯҳи 24 сухан мекунад ё ки баҳс мебурӯяд. Билкул ки ман дар ин барномаи худат мебурам, суҳбат мекунем, чунки одоби суҳбату муошират дорӣ, гарчи ман агар мухолифат бошам, гарчи чизе ки набошам. Охи бародар, ту қатима чӣ мухолифӣ? Ман мухолифи сиёсати Раҳмонов, як ҳукумат ҳастам. Ман мухолифи сиёсати Ту норозӣ бошӣ аз ма, фаҳмидӣ? Мухолифат қатима чӣ мухолифат мекунӣ? Ту қатима Бибин, бибин, мухолифини дар чия? Гурӯҳи 24 роҳбар дора. Ина хушрӯ қабул ку, гӯш кун. Гурӯҳи 24, чӣ хеле ки худат қайд кардӣ, ки ҷонишини гурӯҳи 24 чоплусу фалонлес малонлес, чӣ хел гурӯҳи 24 аз сиёсати Раҳмонов баъд чӣ ками доштай? Ҳаму бигем ки ишам ҳамухе, ишам ҳамухе, дар байн ишам ай муҳоҷиро пул ҷамъ кардиса, бигем ишам гирифтесе, ушам гирифте, дизи. Пас шумо дизи сиёсиен, ягон хеле бигӯй ки сиёсатмадори воқеӣ нестен. Барои шумо байни гурӯҳи 24, байни миллат конфликт партофтеси. Бензина чош мети ку, ба алова сараш мети, майда када. Дари соҳае ки як инсона бензина чош мети, дигар гап аст, бародар. Як инсона ба як инсон ҷанг медозӣ, як кор мекунӣ, аммо мо Ҳамин масъала ҳамина, бебача. Инсона дифоъ кардан и бензин чош додан нест. Дар ҳолате ки мо мегӯем, ки мисол миллат дар кадом азоб аст, чаро авлоди Раҳмонов иқа кар фарҷам мекунанд, чаро ё бигем ки ҳамаи ҷора мегиранд, чӣ ба модари тоҷики мо кӯча мерува, чӣ ба и корора намекунад, и бигем ки мухолифат кардан мо амо ба амо забони мардуми, бигем, кӯчагӣ ҷомеа гап мезанем. Не, ман фаҳмидам. Адаби бигирам, галстука бубандам, ранги нав сиёсатмадорои Раҳмонов. Э бача, вазирои Раҳмонов та бибин, сини журналист мега: «Ту чӣ?» Хеле хато мефаҳмӣ, хато фаҳмидӣ. Меголи баъди ҷаласа гап мезанем. Угрожать кардеста як журналисте ки савол мета, мега: «Ту чӣ хеле савол додест ту мада?» Ту мега Шумо гапа дигас набарен, иҷозат де ман суҳбат кунам як лаҳза, хоҳиш мекунам. Асанаев, сиёсат, худат медонӣ ки сиёсат кори мушкил нест. Таҳлил карданаш, суҳбат кардан бо мардум, ҳар касам қуввата нерӯ надорад, ки бо мардум соатош бишине, машварат кунад, суҳбат кунад. Бале, аммо бибин, бародари азиз, дар ҳар як барномае ки набошад, дар Наҳзати Исломшам медурои, таҳқир аст. Ман фикр мекунам, ки шахсе ки агар сари қудрати тоҷик биёяд, лично, шахсан ман қабулш надорам. Ягон сиёсате ки дар ҳамин гурӯҳи Наҳзат, ман трам қабул надорам. Не, қабулот надорам. Не, бибин, барои чӣ қабулот надорам? Вақте ки худат мегӯӣ, ки ман шаҳрванди Тоҷикистонам, Муслимҷон шаҳрванди Тоҷикистонай, вақте ҳозир ман хита гуфтаистам, ки гурӯҳи 24 роҳбар дора, он роҳбар бояд контроль кунад забони ҳар яке ӯра, чунки он роҳбар аст. Барои чӣ ки бибин, ман мебурам, як лаҳза, як лаҳза, хоҳиш мекунам, ман ҷавобат метиҳам, ман ҷавобат метиҳам, хоҳиш мекунам. Ман мебурам, допустим, ин фикри шахсӣ ман мехоҳам, ки қатъи баҳс кунам, чизе ки барои ман дар кор аст, чунки ту як шахсе ҳасти, ки фардо мехоҳӣ, ки сари қудрати тоҷик биёӣ. Ҳамин хел аст? Хоб, ту қабул мекунӣ мара? Овоз метиҳӣ? Не, ман қабул, ҳоли сабр ки, ман мана пробивать накӣ, хоҳиш мекунам. Ту як шахсе ҳасте, ки ту мехоҳӣ, ки фардо бо тариқи мардум сари қудрати тоҷик биёӣ, аммо ман ҳар лаҳзае ки дар ягон баҳс мебурам, э анаи чоплуса, ҳамин мухолифон худшон, ҳамин гурӯҳи 24, Ҳасен Ашуров ё ки Беҳрӯз Тағоизода, не, охи, шумо як гурӯҳен, шумо як гурӯҳен. Ин бояд чӯ дар ин масъала ягон суҳбате намешавад. Оно агар моро таҳқир кунанд, бибин, дар гурӯҳи Ҳақ ва Ботил моро таҳқир мекунанд, Ҳусен Ашуров хапай механда, вақте ки мо суҳбат мекунем, хомӯш. Ин номардӣ аст, ноадолӣ аст, мефаҳмӣ? Як дақиқа, биё, адолат қатимат туда мегӯмад. Эмомалӣ Раҳмон дар як баромадаш гуфт, ки ман ба хун омадам, ба хун мерам, яъне ки мардума угрожать кард, ки хунат қатӣ мерам, мекшимтон, агар дар кор шавад. И якам гӯш кун, якам гапа такрор кард ва ғайрам такрор кард. Дуюм, дар Уротепа 2500-солагии Уротепаро қайд карданда дар стадион маст шид, микрофона гирифт, микрофона киштан. Ба микрофон ку нами халқа ҳамата гуфт, фалон мекунам, гуфт, пока ма шумодаи озодира додам, кайф кадестем, рақс кунед. Задагӣ мас ғалтид, бардоштанаш, охранош кашидан гирифтан бурдан, микрофона киштан, полностью стадиона контроль кардан, ки ягон навор, ягон чиз. Ӯ вақто ки телефонҳои хеле навор мекардагӣ набуд, ҳамун самсунгое ки 3 секунда, 5 секунд навор мекард. Ҳамун вақт ҳам самсунгои хеле раскладной, ҳамун 10 секунд навор дошт, ҳам хеле запись мекард. Ҳамаро контроль кардан, полный рост. Инамира шоҳидаш ҳаму тамоми халқе ки ҳаму дар консерти ҳаму 2500 солагӣ дабуд. Ман ин гапа қабул надорам билкул, як сказка, бовар. Як дақиқа, шумо ягон гапа қабул намекунед. Ту мегӯӣ. Ман гуфтум, Муслимҷон, ман гуфтум. Тоҷикистон оромӣ ҳай гуфтести, туғри? Ва миёни ману туву вазир ягон фарқият ҳастай? Дар кадом масъала? Дар любой масъала бигири, одамгирӣ да бигир, вазир, ман, ту ё ин бародар акай Абдураҳмон ё акай. Ягон кас, ягон фарқ нест, фарқ нест. Масъалаи анаку чиштагирӣ, ҳукумат иштагир. Мо, гӯш кун, гарчи касе ки дар сари қудрат ҳам боша, он вазир аст, он бигем ки ҷазир аст, он генерал аст, прокурор аст, касе ки бошад, набошад, ҳуқуқи ман бо ҳуқуқи он баробар аст, чунки он дар давлат хизмати давлатӣ дорад ва тибқи инсонгарӣ мо он нисбати мо бояд эҳтиром дошта бошем, мо нисбати ӯ шахс. Араку, як чиза мегумуд, ки я марда, я бачаи камбағал дари прокуратура мера, мезана, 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 қабулш намекунад, фаҳмидӣ? Ӯ простой районный прокуратура, областной прокуратура, генеральный прокуратура мера, як камбағал дара ба санг мезана, қабулш намекунад, фаҳмидӣ? Ира ӯ ҷанои Эмомалӣ Раҳмон ӯ рӯз задан, ҳамун вазира лату кӯ кардан, майли, ӯ худо зад ӯ вазира, пускай бизанан вазироро, ҳамун ра кунбестан пеши ҳамуда мезанан, мекушан пага. Майли, ӯ духтурорам задан, чида ҷавобгарида намекаша ӯ ҷанои худша? Аку, ин ҳамун вазири тандурустия бара пурс, бугӯ, чӯ да ҷавобгарӣ надодишонухи? Вазири МВД. Ҷавоби амир абин, охи, ҷавоби амир абин, ба худо, ҳам хел сахт мераса одамда, ки датаво беномусона ҷавоб медад, датаво пирпӯст, датаво ҳилагар. Охи, ту савола хушрӯ ҷавоб те, раст баҳс биромадае ку, раст ту мехоҳӣ ягон чи бифаҳмонӣ, ту ҳеч намефаҳмӣ. Тура гап беста, тура гап мезана, гап мезана. Хоб, гӯш кун, ҳозир мегуфти, го ту ҳамун ягон вазири ё ки ягон коргари, ягон гуфти, ҳами ягон чи. Хоб, ман ҷавоб метам, ҷавобат як пустой, беҳуда. Қонуни дунёе, бача, ту қонуни дунёро мефаҳмӣ, ки вазир, вазира задан, вазир вақте агар аз рӯи оно шикоят накард, аз рӯи ки дела ҷиноятӣ мекунад? Охи, мана назадиян ку, ман бирам аз рӯи дела ҷиноятӣ бикушоям? Мана, гӯш кун, шикоят агар нестай, вақте ки ҷиноят содир шид ку, шикоят агар нестай. Ина хел агар ду шахсам ҳолате ки ҷанг дошта боша, бояд участковый минтақа дар кор шава, бирава бипурса, бига ки чӣ ба таҳқир шид, чӣ ба хеле вай ҷомеа вайрон шид, мақсад, тартиботи ҷомеаро вайрон кардем. Агар ягон гапе дошта боша, не ки и вазира чӯба ба ҷавобгарӣ накашиданд, барое ки вазира гуфтанд, ки биҷиқ биши, тамом, мо тра мондаем иҷи анои май, ира ҳеч ка ҳеч кор карда наметавонад. Хоб. Бовар ки, дар як минут прокурор мешавад, дар як минут генерал мешавад, дар як минут судья мешавад. Бовар ки, уна ура гуфтанд, ки биҷиқ биши. Бародар Муслим, як дақиқа, бародар Муслим, хайрхиш бо шумо, барое ки Астанаев бародар ози ҳамин гуфт, ки озодӣ ҳастай, гуфт, сухан мекунӣ, чи намегам. Хайрло айку, Хайрло блогер, Хайрло блогер барои иззат амон биромад, гуфт, ки иззат амона бигирен, озод кунен, барен, даже дар посольство корш битен. 2 рӯз пасаш биромад, гуфт: «Э, мебахшен, ӯ ганда мошенник буда. Э, уну одамое ки мара таъхир кард ку, ман қатъи шумоем, ту фикр накунӣ». Хеле медонӣ чӣ хел эҳсосоти яши? Кадом фикри шахсӣ? Ӯ ӯра дар намуд ту мегӯӣ ку, ака, ҳозир дар коробка ҷо мекунӣ. Фикр дорӣ, дар 24 соат метавонӣ ки фикрт чандҳо бор иваз шавад. Э, номарда фикраш иваз мешавад, фаҳмидӣ? Номарда фикраш иваз мешавад, мирға фикраш. Замон ами илтимос қабул ку, гуфтааст, ами чи саволе дора, ами кӯтоҳтар гап зана, баъд мо ҳаминҷа местем. Бале, азор Аҳмад Астонаев. Амрдин, ами худта як савол дорам. Ҳами худ ами мардаки охи, а? Мебахшӣ, охи, бози мегуфтам, ту хай биё. Не, бугу, бугу. Бача, ма валлоҳ қасам ку, агар ба таъхир бугӣ, гапҳое гап мезанам, тай мери душ овозӣ мекунӣ. Агар ба қонун бугӣ, қонун қити қитит гап мезанам. Просто мардаки мегуфтам. Бародар, таъхир не. Таъхир надорам, охи, ба таъхир гуфтесам. Хоб, савол табте. Ҳами ту мардаки, агар «Алҳамдулиллоҳ, ман мусулмонам» бугӯ, дар пушти ту як деворе ҳаст, ки ту ай ҳукумат дифоъ кардасӣ. Ман метарсам ай ҳукумат, на самом деле. Не ки ту ай ҳукумат дифоъ дорӣ, ҳамон аскате як бор буги, бугӯ: «Ман мардакам». Якум савол ҳамин. Чӣ хел мефаҳмем ин гапата? Натарсен айнам ҳукумат. Алҳамдулиллоҳ, ман мусулмонам, якумаш. Дуюмаш ки ма аввалаш ки ягон одам наметарсам. Чӣ ма маската намегирӣ ба? Омада мумкин нест охи маскама гирифтан. Охи, чӣ ма мумкин нест? Ҳамин мумкин сабаб ҳамин як бинам, хеле буги, нишон те, буги: «Ман мардакам», буги, буги, нишон те. Чӣ ма кора намекунӣ? Аки, бесто, майлаш, маската биги, мана маскама бигирам. Я бача, ту аю ҳукумата дифоъ мекунӣ, ман аю ҳукумат. Гап дар сари мардакӣ рафтеста буда, пасти занак. Аввал ту мегирӣ, ба ман мегирам. Валлоҳи қасам, аввал ту мегирӣ, ба ман мегирам. Маската биги, охи. Биги, биги, аввал ту биги, мегам мардак айна биги, аввал ту биги, бача. Биги, ман мегирам. Маската биги, ман мегирам маскама, ягон мушкил нест, биги маската. Қасам ба эмону, маската биги, мегирам. Қасам ба эмону, маската. Не, аз мардакӣ гӯш кун, аз мардакӣ. Мардакӣ мешава, амрдин, биги маската. Ту омада мара. Ҳукумат ба сари хонаводаи мо зулм меорад. Бугӯш, бародар, Астанаев, бугӯш, ништатники КГБ бигира маскаша. Чӣ метарса? Коробка да ҷо кадани буд. Амридин, ина бача қасам хӯрд, ки ту биги, ман. Бигира маскаша, марда, бигира. Ина бача камбағал бача, ранги ту ништатники амният неста. Биги маската, марди. Биги маската, ман мегирам. Ман тайёре, мегирам. Биги маската. Бигираш. Мардак боши, биги. Бисто, биги. Мегира. Хоб, биё, ман маскама гирифтам, хита нишон бите. Биё, нишон бите, куҷо дидӣ? Нишон бите, охи. Маската биги, хита нишон бите, нишон метам. Э, Амридин, э, бача. Э, ҳам бизи, ҳам гузи. Биё, нишон дама, бигирам маскама, нишон дама, ман мегирам. Ҳам бизи, ҳам гузи, ҳам биз, ҳам гуз. Анака куну да бикшонура, анака да кунут бикашамура. Амра да кунут бикашам. Ҳамиха нишон дам, валлоҳи қасам, ки мегирем намозӣ. Амридин. Амридин, гирифти, қафо да бикашака амра бо. Ай кут гирифти, да қафо бикаш. Е, бача, ман ба эмону қасам хӯрдам, валлоҳ қасам, биги, мегирам. Як дақиқа, Абдураҳмон, мегум, дарди чия таъхир кардести? Бо ҳамин ту мегум, мехӯрам. Е, ту Абдураҳмон. Мегум ки ака, гирифти, қафо да бикаш. Як дақиқа бес, бировардимш, барои ки. Е, бача, ту биги маската, ма қитита гап занам. Амридин, ту хита мусулмон мардак ҳисоб. Таъхир кард, бировардимш. Мардак бори, биги, шери нари. Амридин. Гӯш кун, бесо, бесо, мушкил дар чия? Ман ҳамин маска мегирам, чӣ вазъ мешавад дар ҳаёти? Просто мардакита, мардакита мефаҳмам, да ту аслан бели мардак буди, и хеле пушондагӣ. Ман дурӯғ намегум. Ман, худо насиб кунам, охирои моҳ дар ҳамин барномаи хидмат дорум, сафар дорем, иншоалло. Ман бемаска мебурам, ба худо қасам хӯрдагӣ, мебурам. Оз ман маскара намегирам, мардак. Ман ҳами як 15 рӯз пас, иншоалло, барномаро шурӯъ кардем, мегирмиш, бемаска суҳбат мекунем. Агар ягон савол бошед. Савола бисёра, Амрдин, савола бисёра, гӯш кун. Ҳамин Асанаев. Ҳамин ҳамхе бикашеш, баъд Э, Асанаев. Э, биё, аки бо аки монадама. Ҳеҷ кана. Э, Оскар метам, Амридин, бикаш, Оскар метам, ҷура, Оскар. Маскара гирифтан мумкин нест, бешухи мумкин нест, намегирам маска. Просто ку ина ма ака мегзарем қисми барномада, ка ака гирифтан мумкин нест, медонам, ака уже худат чӣ хел бигӯм, худат бифаҳм. Савол тафте кутутар дар. Ака, гӯш кун, ҳамин қадар солдато мемиранд, сабабаш чия? Ҳичка ҷавоб наметиҳад. Чува ҷавоб метаҳанд, ҷавоб метаҳанд. Кӣ ҷавоб дод? Кӣ ҷавоб дод? Ҳамон одамое ки ҷиноят шидагия, бубин, ҳамон фармон шидагия дар тамоми военкомато, дар тамоми военный часто камераҳои назоратӣ ҳамаша насб карда истанд, барои ҳамин ҷиноятҳоро пеш гирифтан. Аслан иҷа як кор айда, бародар, ҳамин аслан иҷа айби ҳамин дембелиам бисёр аста, бисёрам дембелоам солдатҳоро бисёр Гузарондага на дембло, дембло гузарондага на. Гап нест, қабулай, гап нест, қабулай. Гӯш кун, аку, ҳамин ту бовар дорӣ, ки дар ҳамин отдел, отдели милиция, милиция, полиция отделда камераи назоратӣ ҳаста? Ҳамира ту бовар дорӣ? Дар давлати мо ҳаст, ҳамира бовар дорӣ? Ман худам ба чашмои худам дидам, чӯ надора, ҳама ҷош дора. А гӯш кун, вақте ки одам ай сеюм этаж меғалта, барои чӣ дар навор нишон наметиҳад, ки одам ғалти? Вақте ки ту бовар дошта бошӣ, барои чӣ ҳамин нишон наметиҳад? Инҷа аки савол аим рафиқ муфаттиш пурсидан дар кора, ура муфаттиш пурспос кардагия. Ай сеюм этаж, бибин, камера дар угло местанд, ҳар як углда, дар даҳанои дар местанд. Ӯ рости гап, аз кадом тараф ғалдагия, ман надидам, ӯ шахс аз кадом тараф ғалдагия, гапа марда. Буд ку камера, туристо мурданда дар чули. Бале. Ура мошин съёмка кардагия, видеорегистрация мошин съёмка кардагия. Истодагия, мега, ина омадан, омадан, бо гап задеста, воз аст дар уҷа, ман ҳамаи видеоша сохранить кардагӣ дорам. Мега, омадан, омадан, мега, мошин омадеста, мега, он омадан, омадан, дар дуруни мошин ду кас шиштагӣ гап зеста, съёмка кардеста. Не, охи, фаҳмиди, оно задагиам бо ба гаштагӣ омадагиан, айрахшон ку анамуро мега, як бор мезанаш ку, мегарда, мерава мошин, боайс мегарда, мега, омадан. Ин мошин мегзара, мерава, мега, он омадан, мерава. Илтимос, қабул кун, дар саволу ҷавоб гирифти, бародари азиз. Не, бародар, қаноатбахш нестам. Гӯш кун, қаноатбахш нестам. Мегузарам ба саволи дигар. Ҳамин худат кор кунӣ, ҳамин дар кадом соҳа кор мекунӣ, ҳамин ту донав, Оллоҳ, кадоме дурӯғ мега, беэмон бумра, ҳамин шав, ҳамин шавна беэмон ай дунё биравад. Дар кадом соҳа кор мекунӣ? Аку, ба и гапи ту, эмони мо дар дасти Парвардигор ай. Барои ҳамн мегам, кадоме дурӯғ мега, дар назди ҳамин, дар назди мо ту Аллоҳ сар монда. Эмон чақа наша. Кори муҳим нест. Як хоҳиш мекунам да, ами Гап нест, гап нест. Ҳар дар кадом дини оин нарасем. Дар кадом соҳа кор мекунӣ? Дар кадом соҳа кор мекунӣ? Ман ягон соҳада кор намекунам, ман як шаҳрванди Тоҷикистон ранги тиам. Гӯш кун, майлиш, ами худат ака, ма дар шахсият расиданӣ нестум, не ки ҳамчун як шаҳрванд, мисол, биромади, дифоъ кардаистӣ, ма тра худ савол дорам, ки дар хона чанд нафаред? Шукри Аллоҳ, се нафар. Падар, модар, худат, ами хел? Модар аста, падара, модара, общий агар панҷ нафарем. Панҷ нафар. Ду бародар, ду бародар. Панҷ нафар. Шумо аз падару модар ҷудо зиндагӣ мекунед ё ки якҷоя? Ҳо, ман ҷудо зиндагӣ мекунам. Падар, ҳамин ҳозир ҳамин шарту шароите, ки ҳозир дар Тоҷикистон аст, дар ҳамин вообще ҳамин гуфти русо совесть хати, ҳамин хел нигоҳ кун, ҳамин дар ҳамин ягон зиндагӣ, дар любой зиндагӣ, ҳамин зиндагии средний одаме, ки кор намекунад, бас ҷавобгӯ ҳастай? О, чуа ҷавобгӯ, алҳамдулилло. Як лимча орд 260 сумай, ҷавобгӯай? Пенсияи падару чанд сумай? Вале ман, падари ман пенсия намегирад. Не. Намегирад. Як дақиқа бубиндози, занг зад дар инҷо одам, гуфт, ки дар отдел кор мекунад, ҳамин инсон полиция кор мекунад. Мега, ҳамин отдела ай тамоми ай тараф, ай тараф берунда, аз и тараф пешои дар, барои деволо ҳам айҷода, мегам, камера задагие, ки Полный площадкаи ҳаму территорияи ҳаму отдел ай заборош, мега, тембо полный рост ку, мега, съёмка мешава, мега, ҳамаш. И 100% ака, и 100% реально. Мега, дуруни баъзе кабинетода нест, мега, дар коридоро ҳаст, дар коридоро ҳаст, мега, дуруни кабинетода нест, баъзеошда ҳаст, мега, баъзеошда нест, не ки берун, мега, ку полный рост, мега, чор тарафаш танҳои деворо қати ку ҳама съёмка. Рост мега, рост мега. Амирдин, гӯш кун, Амирдин, гӯш кун, ака. Хай, ака, ёш гузаштем, хай, зиндагӣ мисол ҳама нормально исусу. Ана як саволи муҳими дига дорам. Ҳамин дар Тоҷикистон ҳеҷ кор намекунӣ, зиндагита кадом ҳисоб пеш мебарӣ? Чихе, бекор зиндагӣ пеш намебара, намерава, аҷои мерава, кор накунӣ. Мегӣ ки ҳеҷ кор намекунам ку. Бародаро, як дақиқа, биё ҳаёти шахсиш дай, ки ҷо мехӯра. Майлеш, ҳаёти шахсӣ мерем, асталаев шид, тамом. Гӯш, саволи дигада мегузарем. Ман нагуфтум, не, ту мана савол додӣ, ки дар кадом мақомот кор менӣ, ман тара гуфтум. Дар кадом соҳа кор мекунӣ гуфтам, мақомот не, соҳа, ҳамин общий ва дар назар дошта. Соҳаи мо, ака, тиҷорати худмона. Хай, тиҷорат боша. Мара гӯш кун, аку, чӣ ва ҳами дар ҳами кӯчаҳои шаҳр мегарди, охи ҳами Тоҷикистон вообще гаштугузор мекунӣ, ба фикри ман. Хоб. Дар ҳами Тоҷикистони мо, дар Тоҷикистони мо, ба медонистагӣ ман, дута заводи тилло, дута кони тиллоай. Ҳами тиллоҳои Тоҷикистон куҷо мера, ба манфиати кӣ мера, ҳамиёро кӣ байн мекуна? Ҳами ягон бор ҳамира интересовать кардагӣ, ҳами куҷо мешавад? Ин намедонам хиёра. И якумаш ки кони тиллоон ҳаста, дута ҳаста, асони дар тилло аслан як чизе ҳаста, ки ин дар борҷи давлат, дар борҷи давлат места, дар борҷи давлат барои рӯзи мабодо местан ин чизо. Ин чизое нест, ки Пурсам, ҳамин раҳи Хуҷанду Душанбеву ҳамин чизое ки пулакӣ ҳастанд, ҳамин тамом поён мераса яки намераса? Чӣ фикр дорӣ худо, ки Амридин? Чӣ хел ба поён расидан, бепул шидани раҳ? Ҳамин кай бепул мешавад? Аввалш гуфтан 5 сол аст, баъд гуфтан ки 10 сол мешавад. Хайна гуфтиам гапа, бача, қариб 20 сол шуд ям. Ака, 20 сол шуд, аз санаи он раҳ таъмир мепурса, он раҳ расход дорад, техникаву барф руфтан, ҳама чи ҳам ҳисоби раҳ ёхи. Байн алло транспорта ки мардум меспора, и дар куҷо мерафт? Яъне гуфтани и тамом намешавад, баро ки ҳар солро таъмир, яки и раҳ бепул намешавад, ҳам хел аст. Ака, ман рости гап иша намедонам, не ки ман фикр мекунам, ки не, ҳам давомш додан мегирам. Яъне ки бепул намешавад, я оқибат надорад ки бепул шавад? Шояд, шояд шавад, шояд нашавад, акиш да ман иш гуфта наметавонам. Амрдин, ҳами худат, Амрдин, ҳами худат намехоҳӣ, ки дар ҳамин як ҷо ҳамин ранг як парранда озод парвоз кунӣ? Ҳамин ра ту худат намехоҳӣ? Аллоҳ шукр, мо дар ягон ҷо маҳкам нестем, ранги парранда озодем, куҷо бифурам, парвоз карда рафтан мегирем. Куҷо бифура, метавонӣ рафта? Алҳамдулилла, чиво не охи. Э, қанта бизан, молодец. Аҳсан. Илтимос, қабул ку. Саволот тамом кардӣ, бародар? Бародар, саволо бисёр, агар ягон файл бошад. Личный савол додеси, личный да намеша, ягон проблема. Хай, шидо, личный савол наметавонам, як саволи дигар. Як дақиқа, шумо суҳбат кардан гирем, ман ҳозир меём. Не, ман як сухан дига мегум, бес, подожди, эй. Ман дар ҳамин ҷоям, дар ҳамин ҷоям, ягон ҷо намерам, гап задан гирем, гӯштон мекунам. Шид набоша, ҳамҷа боши, шид. Студияша туғри кеса. Ҳамин рафт шумо Раҳмонов бумара, шумо чӣ кор мекунед, бугӯ? Астанаев, бародар, ҳамин кияй худаш студияви мекунам, кида дар кори охи студият қатӣ? Ту масъулини ягон ҷо набошӣ. Русо як гап мегӯянд. Ҳеҷ кара як ҳеҷ када даст ёрӣ кардан натонӣ. Ман вақте барнома ҳуй мекунем ку, ман дар барномаи озод бошам, хеле маска қатӣ мебурӣ. Ман маска қатӣ не, ман маска олимое ку, олимои гурӯҳи 24, ҳамин олимое ки доре, ки аз наҳзате ку биёрен, аввал охир Аллоҳ ку дарстон метам. Ман дар барнома озод бошам. Ба номи Худо, ҳамин хеле гапҳоро наза. Э, ту воқеан мард бори гап зан, мард нести. И ақле ки ту дори ку, ҳоле ба ин ақл расидан медони, чанд қайдга калон мешавӣ. Не, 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 мара гӯш кун. Саводи ту мода дар кор нест. Таҳлил мекунам. Ин калаи пашмани ту да ҳеҷ ки нест. Бегап занем охи, муҳтарам Амрдин, бегап занем охи. Гӯш кун. Ой, рӯд сиёҳ, гӯш кун мара. Гӯш дорам, гап за, гап за. Ҳамин ду гӯши лақама дар бестак мара гӯш. Охи ҷа бестак, охи ман потолок қати гап занам, ман маска қати ақаллан гап занам охи. Маска, акай маска, муҳтарам акай маска. А туалет рафтеса? Гад гирифт. Чӣ? Ҳами ту барномаи ту кида дар кора? Ҳамира ман як бор мехостум фаҳмидан. Ту майли савод дорӣ, например, ки рад кардан мегирӣ, ту номус надорӣ, ҳамира мефаҳмӣ? Хафа мешавӣ, намешавӣ, номус надорӣ, барое ки ҳар чизе ки ҳақиқата медонӣ, медонӣ. Ҳамин номусро ман надошта бошам, номуса мардак борӣ. Ҳамин номусе ки ту дорӣ ку, ман ҳамура надоштанам беҳтар аст. Э, ба номи Худо, ӯ кӯчае ки ма да ту қадамот мешкана, номуси мо да ту. Э, ака, э, ака, ака Абдураҳмон, бахшишу. Аввал, аввал, охир Худои меҳрибон. Не, хай, ман тура савол додесам ки воқеан барномаи ма ҳамин ту фикр мекунӣ ки, допустим, ҳамин гурӯҳи бисёра 100 000 одам тамошо кард. Ту хиёл мекунӣ ҳамин 100 000 одам? Матра, матра, эҷура, матра, ай рӯи виҷдони инсонӣ ма бигем ки ҳеҷ када зависимый нестам, Аллоҳ да мақсад ма эҳтиёҷ дорам. Ман миллат ма дӯст медорам, ма ҳама бародарое ки мухолифанд имрӯз. Виҷдони инсонӣ надорӣ. Э, ба номи Худо ку, хаёл ки рӯзи соаташ мераса, иншолло. Бародарои мухолифа ман эҳтиром дорам, ки барое ки воқеан ку шикаст рехти ҳами ватану миллата меган, тивори инсон қабул надорад. Ман ҳайрат да мемонам ки барнома мекунам, барнома ту як чанд моҳ пеш қасам хӯрда будӣ, ту қасамзадаам ҳастӣ. Ту агар воқеан мард мешудӣ, дигар намебиромадӣ, як вақт гум шидӣ. Ман хирсан шидам ки қак номус да омадӣ, лекин бо беномусӣ ки дальше бо продолжение бурдеси. Хотя бы бугӯ, ман коргари амниятам, баъд хатид гап занем. Хотя бугӯ, ман коргари ягон бахши дурӯғум, баъд хатид гап. Ту агар як воқеи, як мисол, на мардум қатӣ бошӣ, на дигараш қатӣ бошӣ. Потолок ҳамун ҷои чиша, дар кадом кабинет шидаги, потолок ча нигоҳ кунед. Хай, як вақт дуруи стройка да буд, бародари, як вақт дуруи деволои шкатурнакаги да буд, бо гирифтан овардани намедонам чӣ мехоҳад. То ехе, бародар, ба Худо, як одамоеро дидаем ки хеле бардоштагӣ анаш, баъд ҳамаи чизша мисол бо истифода бурдагиам, бо ҳуч кард аз замин заҳагианаш. И ҳоле ку ӯ кӯчаҳоеро мо дидему одамои қадимо шиштахез, ӯро мо медонем, и ҳоли чорякша намедона, не ки миллата таъхир кардеса. Чизеш мегӯй. Хоб, гӯш ки, бародар, ҳозир ман саволи тура ҷавоб мегӯм. Охираш пустикия, бовар мекунӣ, ҷавоби як дуракский ҷавобае. Охир мегам, ман барнома мекунам, мегам, ман барнома мекунам. Ҳамин амир президент чанд сола бар ҳамин қадар барованд мекунам, бовар ба Худо, 2000 просмотр дора. Любой чи нигоҳ кун, ай панҷта зиёд надора просмотр. Ҳамин любой вайш нигоҳ кун. Ба номи Худо, бародар, агар ҳамун мардуме ки ҳамира барномааш намедуроя ку, воқеан ман намедонам чие. Бародар, илтимос қабул ки, ягон сухан охирон дорӣ барои мардума? Сухани охирон, ака, суханҳо бисёрай. Як сухани дига дорам, ҳамин мекунам, баъд хайрхуш мекунам. Гӯш кун, бародар Амриддин, ҳамин президент, пешво меги, ҳамин ҷаноби олӣ меги, ва ғайра ва ғайра, ти солай ҳукмронӣ дорад, чӣ ба як бор қатъи мардум пресс-конференсия намекунад? Сабабиш чия? Қатъи ҳама мекунад, чаро намекунад? Куҷода карда? Куҷода пресс-конференсия карда? Куҷои мана 3 километр дур мардума куҷои вай мекунанд? Да куҷое мерава, ҳамаи мардум ҳастанд ку. Ман тара доказать кунам. Ина ранги ма вор, на хеле ақаллан як телефони озод ё инами сайтҳои нам хеле қабул намекунад, озод ки савол ҷавоб шавад. Ака, мебахшен, оху президент ӯ ранги ту бекор нест, 24 соат дар интернет. Чӣ кор дорам? Чӣ кор мекунад ҳамин президент? Чӣ кор мекунад, Мирзо? Президент чӣ кор мекунад? Чӣ кор мекунад? Фаҳми, як корша бугӯ, чӣ кор мекунад? Охи ту надонӣ, ман мегӯ, чӣ кор мекунад президент, кор. Охи ту мегӯ бекор нест, аввал ранги ту вай чӣ кор мекунад, корша бугӯ. Ҳоли мегӯмад, шумо гап задан гиред. Мерава як ноҳияда, як соҳибкор, як швейный саноатӣ кесианда, як швейный ҳуй мекунанд, швейный дузандагӣ, мошинои як ноҳия дигара ба уҷа меоранд, як здания да бо мебини, пига холӣ шид, гарини кор мекунанд. Э, Амрдин, ту воқеан ку, бародаро, ҳаминҷа мақсад мебурам. Ҳами агар мард мешид ку, ин медона, ки таърих мега, омаданду рафтанд, меоянду меравандай ку. И таърих да ӯ мерава, иншолло, ба ҳамун кулли ҳокимиятдориш мерава и ба мардум мемона, агар зинда мона. Не ки и агар мард боша, мегира ӯ маскаша, мега, ки воқеан, бародаро, ман инсонам, ма ира намехоҳам, он ура намехоҳам, ин итарира намехоҳам, мисли мо гап мезана. Не ки ин меринаи мардум, ин медона, ки рӯзе мераса, ки иншолло, ки вазъият тағйир меёбад. Ба и хелиёра мардум медони, гуфтаам, бародаро, ки мардуми мо бисёр қасосгири безебайда. Намун ҷоиша мо ҳам мақсад, ки худо мегӯем, ки ҳамин бародар ба бародар даст ба гиребон набошад, набоша. Итариё чия, бародар, и ҳама як бигӯем, ки пустикия, бовар мекунӣ? Ака Абдураҳмон, тамом кардӣ? Хуб гӯш кардам, бисёр хуб. Бале, бале. Мақсади асосим, гӯш кун. Алҳамдулилло, ман фарзанди инсонам. Ман бо гуфтестам, ки то имрӯз зарари ман дар ягон миллат, дар ягон ҳамзабонам нарасида. Алҳамдулилло, ҷош омадагия, дастгирӣ кардагием дар тамоми мушкилимотра гуфтесавди мо. Барои ки гарени мегирӣ, гарени бад мегирӣ. Қасам, гарениам, Аллоҳ мара худованд битам, ма гарени, ма ту қати гарени мекунам, бовар ки. Охи, ман туре гарени. Ранги ту ба ҷо шида гап намезанам. Ма на миллат ба ҷо мешам, на режим. Ман на миллат, на режим. Ту дар режим рифо дорӣ. Ту воқеан ку, худат аввал як бор ба оина да хита бира бибин, саволои хита худат ҷавоб бите. На самом деле ту оила дошта бошӣ, намедонам, оилаи ту агар гӯш куна ё ки бибинад тура, ки қадар гап мезананд, ин қадар комментариёро бихон ку, ҳама ба номи худо наълат, ақорат, наълат, ақорат. Одаме лаънат мекуна, ӯ дар худаш. Барое ки дард дора, э мардаки худо, зану марда, уҷа бачаҳои ёша барои дард дора. Ман тра як савол бутум, сабр кун, ман тра бугум. Гӯш кун. Бира уҷа бипурс, бо биё савол те, бира уҷа бипурс, биё савол. Ма ягон ҷо намепурсам, ба худо қасам, ягон кас, Аллоҳ шоҳид. Бародар Амиди, як дақиқа, бародар, мара қабул кунед, шумо қатиму хайрхиш мекунем, барое ки хела бигем, ярдаш як охирон последний партияшона бизанад. Шид, шид, бародаро, хай, паноҳи ҳамат ба худо. Як чиз дига гуфтанем. Аллоҳ шуморо нигаҳбон боша, қабул кунед, шери наре шумо. Қасам, қасам. Ина имондорӣ, ина мардбачагӣ, барои суханаш места, ба имонаш қасам мехӯра, ҳатто ай ҳамун ҷае ку наметарса дига, ки вақте ки ба Аллоҳ қасам хӯрд, ай анаму қотило наметарса, мега мегирифтӣ. Ман медонам, бародар, ман ин чиза ҳис мекунам, барои ман ина хеле мардорам ҳис мекунам. Шумо як дақиқа сабр кунед. Шумо як вазифа доред да, пеш аз подара чанг дохтан фикр кардан дар ку, ки ояндаи шахсӣ якумаш димаш, ки ман ҷавобут метимоз бест. Ман аввалаш, Аллоҳи меҳрубонай, ҷони ман дар дасти Аллоҳай. Ман ба ҳамеди на президентам, на зам. Манам натарсом, ҷони ман дар дасти аллоҳай, манам натарсом, ман да гудак. Охи, ту мегӯй ки гарени, э бача, қасам ба худо, як корова, як гапҳо дидагим, ки дидагӣ нести дар ҳаётат, мефаҳмӣ? Дидагиш нест. Гапҳои ту ба худо гудакия. Гӯш кун, мегӯй, ки ман гарениям. Гарени медонӣ дар ҷоя, дар таи хока. Қатъи ҳамин туори ман метавонам корма бикарда. Ман ҳамин туори инсона рӯ парӯ метавонам корма карда, тиш азиқ наша. Гӯш кун, ман ҳамин савола ҳамин дар ҷавоб бигим аската, биё, ман мара медонӣ ҷома, бигӯ. Ман пеш аз ақоли наомадам, охи, ман пеш ман қатъи суҳбат омадагим. Хуб, гӯш ка, ака. Якумаш, ки вақте гап мезанӣ, ман тура савол метавонам: ту аз ҳамин аъзоёи гурӯҳҳо кадомша мегӯӣ, ки сиёсатмадора, лоиқи сиёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст? Ҳама ин астана. Ина тамоми ҳами вазорати кишоварзӣ да вазираш мон дунёш ҳам ватанаку ба ҳами тамоми ҳами, мисол бигирем, маҳсулотҳои хом, ҳами пахта, зироат, тамоми зироатҳо, боғу роғдорӣ, бало батар ҳами пеш мебара. Ина кард, ина айнамои чоплусҳои вазирои шитагия беақл ку ина. Баъд савол дар худат ин ҳами мегӯй, ки ту ба ягон ҳамватан ягон чӣ надорӣ, мисол. Не, ту Чун вақте ки инсон мебурояд, суҳбат мекунад қатиб. Давом шаб гӯй, гуфтӣ ки сиёсатмадор, гуфт ки ина ман дидам. Ки мебурояд, суҳбат мекунад? Гӯш кун, мегӯй ки ё сиёсатмадоранд. Ту як мисол биёр, ки як мисоли оддӣ биёр, ки сиёсатмадора дар тамоми соҳа Ҳусен Ашуров ё ки Беҳрӯз Тағоизода ё ки Муҳаммад Иқболи Садрдин. Инами ту пасияне мебурой, э гап неста, инами шумо ҳам гаринен ки бечеҳра мебуроед, анами хе чопақ мезанен. Баъд фикр намекунӣ, ки ояндаю чӣ мешава, пас чӣ мешава? Мебуроянд. Иҷа қонун қабул шудага, бесто ҳамин гап мезанӣ. Кадом қонун? Кадом қонун? Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ай, ки шаҳрванд вақте ки критиковать мекунад, ҳуқуқи таъхиру дашном надорад, ҳуқуқи таъхири дашном. Мухолифои таҳқир мекунад. Озодона мегӯй, озодона гиҷоши ҳаму конститутсияда ҳастай пунктое ки озодона мегӯй? Гӯш кун, гурӯҳи 24 гурӯҳи мамнӯъ. Чува ту, ман як савол. Чӣ ба мамнӯъ? Астанаев, бес, сабр ка, сабр ка. Шумо як одати безеб доред. Шумо вақте ки ту мегӯӣ, ки ман номус дорам, пас фикр ки Астанаев набуд, ту дар ҷо будӣ? Иқа номусат, виҷдонат азобут надод, буромади, бурои барнома кунӣ, гап занӣ? Барои чӣ накардӣ ин кора? Барнома ма шояд лоиқи мақсад ки иродаи барномакунира надорам. Нами туворира дидан намехоҳам, мегирмш ҳами яки айла тоулавша, баъд мемонам барнома. Ма дигар номард буда, значит мард набуда. Ту аз кадом мард барои ки не, барои беномус нестам. Тувори беномуса первый сорт чӣ? Беномуса ку дар танаи орд нависага, первый орд дар танаи ту нависага, беномуса первый сорт в мире, якумаш димаш ки. Бес, усунара, бес, шайтонӣ наку, усунара. Ту ҳозир гуфтӣ, ки гурӯҳи 24 мамнӯъ. Шумоен маймун, мамнӯъ, маймун шумоен, ки гурӯҳи 24-а дар гуфт, ки гурӯҳи 24-а соли чанд буд, намедонам, дар Варшава омаданд делегатсияи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, қатишон мулоқот кардан. Чӣ шид? Дар анаму байналмилал мақсад эътирофшон карданд, ки на Россия, на Олмон, на дигар давлатҳо гурӯҳи бестагиаминут, гӯш, ки гурӯҳи экстремистӣ, террористӣ намедонанд. Ту қатъиян ҳамун режимат ира ҳулам ҳамун подчеркнуть карда рафтесай гурӯҳи экстремистӣ, террористӣ. Ту девонаи чи? Ту ё миллатан, ё намехоҳанд ҳамун хели режима. Бародар Ҳусен Ашуров, ба номи Худо, 10таи Рустама бо чандта вазири дигара ку бестак таҷриба мегӯй. Мутахассис, мутахассис ай чӣ иборат мешавад? Инсон ақл дорӣ, забон медонӣ, дониш дорӣ, мақсад чанд забон медонӣ, тамоми соҳара ку айхид карда биромада, мутахассис шида рафтан ку и осонай дар инсон, фаҳмидесай? Вай мушкилӣ надора. Алейкум салом, бародар. Ина сиёсатмадор қади бепара шида, мона сиёсатмадор, сиёсатмадор. Дар Ютуб гӯш доштам, Ҳусен Ашуров, ина сиёсатмадор. Хоб, ин ака бесак, шумо овози мара мекуши. Шумо чӣ хис? Як лаҳза сабр кун. Шумо воқеан адолат Э, тез гум шад, адолат мадолат толи гӯш ка, адолат чикор мегӯяд, адолат толи бу намебарӣ. Ту чӣ ка, сиёсатмадор чира мегӯянд? Сиёсатмадор шахси оқилу донора, бофаҳма, он пешрафти давлата, сиёсат бес дақиқа бо дараҷа олӣ пеш мебарад. Э, сиёсат, сиёсат, бес, як лаҳза, як лаҳза. Ҳамин охи ки дар бораи сиёсат хеле хуб медонӣ, ҳамин сиёсат чӣ аст ва сиёсатмадор ки аст? Сиёсатмадор раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Дидем, ки саволро ҷавоб дода наметонӣ. Мефаҳмед шумо? Мефаҳме, ки надори савол. Мафҳуми сиёсат чиро мегӯянд? Бес, хай, хоб, ина инами сиёсат чиро мегӯянд? Шахсе ки дар ҳаёт, дар кору фаъолият сиёсати хуб дорад. Ман дар бораи шахс нагуфта истам. Сиёсат чиро мегӯянд? Сиёсат ҳамин калима ҳамин маъноро дорад. Ман гуфтаам, сиёсат як шахсе ки воқеан дар вазифае ки мемонад, он шахс дар вазифааш лоиқи ҳамон вазифа бо адолат иҷрош мекунад, сиёсатмадорш мегӯянд. Сиёсат калимаи арабӣ аст, калимаи форсӣ аст, калимаи юнонӣ? Сиёсат калимаи форсӣ аст. Худо тура бишармона ба и гапи гуфтагӣ, ба и ҷавоби задагит. Сиёсат чиро мегӯянд, намедонӣ. Сиёсатмадор киро мегӯянд, намедонӣ. Ту мефаҳмӣ, ки дар бораи сиёсат аслан бу намебарӣ. Ҳамин ту бисёр бу мебариш, не? Охи, инама тура гуфта намондааст. Охи, ман ҷавоб додестам, ман ҷавоб додам. Шахси бача, ай хонданам мӯҳ намондааст, мехонам иҷа. Э бача, ӯ калай ку китобо, ӯ калай ку ҳамун кадуе ки дафто меза, донаш қоқ меша, ӯ калай там хеле шидагия. Ису усу нара. Ту сиёсат чира мегӯянд, ту марда гори ҷавоб битӣ. Ман ҷавоб додестам, шахси сиёсатмадора сиёсат мегӯянд. Сиёсат инам ба забони тоҷикӣ ҳамин хел, ба забони тоҷикӣ. Сиёсат маънош чи аст ва истилоҳан чира мегӯянд сиёсат? Ман гуфтестам, гуфтам, ҷавоб додам, бо чӣ ҷавоб додам? Ҳамия ҷавоби ту? Бале. Аллади ювассвису фи судури нос чӣ маъне дорад? Минал ҷиннати ва нос. Чӣ маъне дорад аллади ювассвису? Худоё, паноҳ мебарам ба суди аз шари Ҳусейн Ашуров Астанаев, аз шахсоне ки Мефаҳме, ки шумо савод надоре, э бародар, ба худо, савод надоре. Сиёсат, э бача, бес, як бор микрофонта мекшимотӣ, бес, як лаҳза гӯш кун. Сиёсат комилан дигар чизай, сиёсатмадор ӯ дигар маъноай, мефаҳмин? Шахсе ки илми сиёсат дора, ӯра сиёсатмадор мегӯянд ва сиёсат як мафҳуми дигар аст. Калимаи сиёсат дигар маъно дора ва истилоҳи калимаи сиёсат комилан дигарай ва шахси сиёсатмадор дигар каса мегӯянд. Ту мегӯӣ, мегӯм, сиёсат чира мегӯянд? Сиёсат касера мегӯянд, Эмомалира мегӯянд. Ҳамияи ҷавоб. Шахси сиёсатмадор раиси ҷумҳури Тоҷикистона мегӯянд. Ман ҳамира дар назар овардам, гуфти ки шахси сиёсатдор ки аст, ман гуфтестам, ки раиси ҷумҳури Тоҷикистон. Эътироф кунен, э бародар, эътироф кунен, надорен савод. Ту дар бораи сиёсат гап задаиста, ки шумо аз мобайни ҳамин бачаҳо кадомаша мегӯед, ки сиёсатмадор медонӣ? Хеле хуб, акнун дигар, яъне ту дар бораи сиёсат, дар бораи ана сиёсатмадор ин маълумоти хеле кофӣ доштай. Ман барои ту савол додаистам, ки ҳамин сиёсата тарҷума ки ба тоҷикӣ чӣ маъно дорад? Ман тарҷумат кардам ба забони тоҷикӣ, бо ба забони англисӣ тарҷумат кунам охи? Хайр, бугӯ, ба тоҷикӣ чӣ маъно дорад сиёсат? Сиёсат бо гуфтесамутку, як инам дар хонат як шахс фарзандта сиёсат мекунӣ, фарзандта ҷанг мекунӣ, ки ҳамин сиёсат дар сари фарзанд мешавад. Як инам мегӯянд, ки сиёсатмадор дар хонаи худ чӣ хеле сиёсат менӣ дар сари фарзанд, ҳамин маъноро дорад сиёсат. Бо забони тоҷикӣ ҳамин сиёсат аст, ба забони тоҷикӣ меганаш. Ба академикӣ ҷавоб битӣ, хай, китобӣ ҷавоб. Хеле академик. Китобӣ ҷавоб битӣ. Китобӣ ҳар ҳамин забон қати як меоқ, бо китобӣ чӣ хела? Надоре, надоре, ба худо, надоре савод. Мефаҳмӣ, банд мемоне, банд мемоне, мефаҳме, ки наме. Сиёсат ром кардана мегӯянд, мефаҳмӣ? Дар забони тоҷикӣ ром кардан ва идора кардана мегӯянд. Сиёсат ба истилоҳи соддае, ки бояд ту бифаҳмӣ, ром кардана мегӯянд. Инсон болои як одам вақте ки ҷанг попеса мекуна, сиёсат мекуна, не? Чаро ин ҷанг гӯш кун, оли гӯш кун, ту ёд биги, ҳамин калимаи сиёсата ёд биги, дар як ҷойга ки пари занад, бифаҳмӣ. Ту сиёсат дар забони содда, соддаи не, хел оддие, ки ту бифаҳмӣ, ром кардана мегӯянд. Як чиза ром мекунӣ ба худат ку, гапта мегирад аз ӯ ба баъд. Ҳамон вақте ки як инсон болои кӯдак сиёсат мекунад ё болои зердасташ сиёсат мекунад, ин маънои ин аст, ки он бояд ром шава ва тобеъ шава. Ин маъно ина дорад, ки сиёсат дар забони соддае, ки ту бифаҳмиш, ром кардана мегӯянд. Дар илми академикӣ метавонӣ, ки дар сиёсат чира мегӯянд? Ман фикр мекунам, ҳамин маъноро дорад. Ман хуб ки ҷавоб додам, ки дар сари фарзандат агар сиёсат кардӣ. Барои ҳамин хотир вақте ки меброяни, хеле ки лоф мезанем, ки хай, ин ҳами кияй сиёсатмадора, кие, шумо кадомша сиёсат, ту яъне дар бораи ин бояд комилан маълумот дошта бошӣ, ки сиёсатмадор. Хуб, ман дар бораи ту бисёр маълумот дорам, маълумотҳои хуб дорам, бисёр маълумот дорам. Ман шахсиятро хуб мешиносам. Ман биромадам, аз ноадолат будани шумо гап задам. Ҳошия нара, не, ҳошия нара. Шумо вақте ки дар бораи сиёсатмадорӣ ки гап заден, ма дар ҳамин гапи тихи бояд ма бигӯм, ки куб о хеле хуб, ин одам яъне ки дар бораи сиёсат ва дар бораи сиёсатмадорӣ маълумоти хубе дора, мора аз ҷумлаи он сиёсатмадорон намешумора. Хоб, хеле хуб, дар бораи ман маълумот дорӣ, он як тараф аст. Маълумоте ки дорӣ, надорӣ, он як тараф. Аммо дар гапе ки худат модоме эътироф надорӣ, ки ин касое ки имрӯз баромад мекунанд, инё сиёсатмадор нестанд, хеле хуб, қабул, марҳамат, шумо барои мо бифаҳмонед, ки сиёсатмадор чӣ касеро мегӯяд. Намедонем. Сиёсат дар луғат чира мегӯянд, намедонем. Сиёсат дар илми академикӣ, дар истилоҳан чира мегӯянд, намедонем. Надорен савод, мефаҳмӣ? Бародар Зафар, Зафар, микрофонро маҳкам кардем. Хоб. Бародар Зафар. Барои ҳамин, бародар, вақте ки меои, дар як бора як чиз суҳбат мекунӣ, дар он масъала бояд ку таҳковӣ кунӣ, бишӯрӣ, ки ҳамин сиёсатмадор чира мегӯянд. Ма фаҳмиде, ки ман барои ту сиёсат ба забони тоҷикӣ Ром кардан, як сага дар худат ром мекунӣ, ҳамон сиёсат мешавад. Хуб. Бале, фарқе намекунад, чӣ ба роҳи зӯрӣ бошад, чӣ ба роҳи ором. Сабр кунед, ҳошия нарен. Ман барои ту фаҳмонда истам, ту бояд ёд бигирӣ. Ром кардана мегӯянд. Саг боша, ҳайвон боша, вақте ки як аспа, вақте ки ром мекунӣ, яъне ром кардани як чиза барои худат. Инсонам ки боша, фарзандатам ки боша, сиёсаташ мекунӣ, сиёсаташ мекунӣ. Ҳадаф аз ин сахт гапзанӣ ба фарзанд ин аст, ки он бояд тобеи ту шава, он бояд фармонбардори ту шава, он бояд аз хати кашидии ту берун нарава. Ром мекунӣ ӯра, ира мегӯянд сиёсат дар забони сода. Хуб, ман худа фаҳмидам. Анака дар истилоҳан ту бигӯш. Ман дар истилоҳанша намедонам. Ман ҳамин сиёсата, ҳамин чизоша медонам. Ман аки савол хита метам. Не, мара савол натӣ. Ма ҳамин дуромадам, ки ҳамин савола барои ту ки Бародар, мумкина як сухан бугум дар бораи Хай, биё, гап занем. Ма музоҳим то намешавам. Бародар Зафар Савридинович Савридинов, оташ подполковники милиса. Ҳамира, бародар Зафар Савридинов. Ҳами сиёсатмадоре ки бо сиёсат мекунад, ай ҷиҳати моливу моддӣ таъмин намекунад, сиёсати ҳамун ба то кадом дараҷаро давом мекунад? Хоҳ падар боша, хоҳ ҳукуматдор боша, ҳамин сиёсат кардан гирифт, задан гирифт, мақсад ки таъмини либос, таъмини пӯшок, кор, мактаб, зиндагита накард, ҳамун то кадом дараҷаро, то кадом вақта сиёсати ҳамун давом мекунад билохира? Хуб, ки агар аз ҷиҳати падар бигирӣ, падар ҳеҷ вақт намезани, ҳеҷ вақт гапи гандаш намегӯяд, ки намекушӣ, чунки ӯ падари ту аст. То вақт замоне ки худат калон мешай, худат калон мешай, худат худат таъмин мекунӣ, бо иншоалло ки падартам таъмин мекунӣ. Ай фармон ду мешай, ай фармон. Хеле хуб, бародар Абдураҳмон. Хоб, Амриддин, ҳамин сиёсата дар сиёсата истилоҳан маъноша бигӯ. Ман гуфтестам ку, ман чизе ки дар сиёсат медонистам, хита гуфтам. Неми, ман сиёсатмадор нестам. Ҳичи нести, ту як кадуем да автобу калат сӯхтагия. Не, ин камбудиҳои шумо аст, ки вақте ки намедонед, баъд не. Ман чизе ки намедонам, ман мисли мард эътирозш менам. Ман гуфтаестам, ки чизе ки донистам, ҷавоб додам, чизе ки намедонам, эътироз. Тамом, тамом, охи, фаҳмидам, майлеш, ҳар чизе ки дар бораи ман мегӯӣ, мушкил нест. Ин ҳамун камбудиҳотона. Не, охи, се нашуд. Ман ҳозир худ мана савол додест, ман гӯшт кардестам. Бародар. Ман тра савол додам, ин гирехтани аз савол. Хай, ки хуб ки дуромади, бесо суҳбат кунем, охи. Перебивать накун. Ма аз нигоҳи ту сиёсатмадор нестам, а? О, нести, ягон майда. Ине ки калади хела, ин хел, и гапҳо, ино мардия, ин аслан ин надоштани аз ҷиҳати мардӣ гап мезанӣ. Пас надоштани савод. Дар мухолифат, гӯш кун, бародар, дар мухолифат як чиз аст, ки вақте чуа ман мебурам, шумо мисл адолат, бо адолат кор намекунед. Мегӯй, охи, ту мегӯй, ки ман тра гуфтесам, ки ту сарат калад автобус қарат кард, ки мегӯй, бародар, ва чуа пас. Мара хар намекуна, и барои мара як чизи оддӣ шидагия. И роҳ да ки биромадӣ, ҳар чиз мегӯянд. Бибин, шумо эътироф дорем, ки ман як инсони сиёсатмадор нестам. Тамом, қабул. Барои мара инсони сиёсатмадорро бифаҳмон, ки чӣ касе ҳаст, бугӯ. Ман гуфтумад ку, шахси сиёсатмадор раис ҷумҳури Тоҷикистон, вазир, полковник, генерал, нем шахсиятон. Фаҳмиде, ки намедонед, фаҳмиде, ки вақте ки дар Ман чизе ки намедонам, мисли ҷавонмард эътироз мекунем. Чизе ки медонистам, гуфтум, чизе ки намедонам, мегӯм, ки ман намедонам. Вақте ки дар бораи сиёсатмадор намедонӣ. Дар бораи сиёсат, гӯш кун, дар бораи сиёсатмадор, аз нигоҳи ман, аз нигоҳи шахсӣ ман сиёсатмадор нестем, шахси ноадолаткорнигоҳи шахсӣ ӯ дигар аст, аммо дар Ман чизе ки гуфтумат, вақте биромадӣ, ина мисолҳои худат биромадагӣ, ҳар як барномае ки қатъи баҳс мекунанд, ту мисол мехоҳӣ, ки сари қудрати Тоҷикистон биёй, мисол мехоҳӣ, ки ту ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон, манам ҳуқуқ дорам, ки қатъи баҳс кунам, саволо кунам, ҷавобо кунам. Лекин дар барномаи худат номардия номардиёша мекунӣ, одаморо мекушӣ, таҳқир мекунӣ. Пас чӣ хел як ман тра қабул кунам, ки ту як сиёсатмадор? Ӯ вақте ки сари қудрат ки омадем, баъд иншоалло боз беҳтар. Ту сари қудрат наомада, дар почат варагатка мезанам, зиқ нашав. Бачаи полковник, бигя, ки масхара уже ҳам. Фаҳмидем, савод надорен шумо, эътироф кунед, қабул кунед дар бесаводитон. Ман яка, гӯш кун, ман ҳамчун одаме ки илми ислом дорӣ, ака, худо бигирад, хотири илми исломат эҳтиромат мекунем. Ман гуфтаестам, ки ман ҳамхи ҷавонмардам, инами аз санаи қади ҳазор бор суҳбатҳо кардем. Чизе ки ман намедонам, ман мисли мард эҳтироз мекунам. Чизе ки медонистам, ман дар саволо ҷавоб додам, дар умум ҷавоб додам. Дар умум касе ки баҳс карданӣ аст, ман чени худам медонам баҳс кунам дар любой масъала. Шумо вақте ки як инсон Шумо бигин, ки шумо мегӯед аз савол, тумара савола нате, ту савола нате, шумо нагрез. Бибинед, вақте ки як инсон дар бораи чизе маълумот надошта боша, ҳукм кардан дар бораи он, қазоват кардан дар бораи он хато ҳаст ва агарчанд ҳам ки туғрӣ бига, боз ҳам хато ҳаст. Чаро? Вақте ки як инсон дар бораи чизе маълумот надорад ва дар бораи ӯ як ҳукм мебарорад, ки ҳукмаш туғрӣ аст, аммо вақте ки чӣ гуна будани ин ҳукма мега, ки ту чӣ хеле ҳукм кардӣ, хай, мега, хай, ҳами хел ҳукм кардам, бояд барои шунавандаҳо исбот бикунад, ки бибинед, инра ман чӣ гуна ҳукм кардам, ба хотири ин сабабҳо, инаи хел, инаи хел ман ҳукм кардам, ман ба ҳамин файсала омадам. Он шарҳ дода метавонад, ба хотири маълумот дорад, ки чӣ гуна ин ҳукма баровард. Шумо вақте ки дар бораи як инсон мегӯянд, ки ин инҳо сиёсатмадор нестанд, ҳукмта баровардӣ, хеле хуб, қабул аст. Ана акнун чӣ гуна инҳо сиёсатмадор нестанд? Дар бораи сиёсатмадор бояд маълумот дошта бошӣ. Баъдан шумо дар ин шароит шумо метавонед, ки ира рад кунед. Модоме ки маълумот надорем, мегӯед, ки хай, ма гуфтам, мардак оре, гуфтам, ман намедонам. Модоме ки намедонӣ, та чӣ гуна метавонӣ дар бораи як чиз ҳукм биброрӣ? Ин ҳукмат хато аст, фаҳмидӣ? Умедворам, ки дар оянда як камтар омодагӣ бигӣ, биё, баъд гап зан, ки хеле ҳавоӣ неста. Не, ман гӯш кун, ман ҳукми тира барои чӣ бироварда будам? Ман ҳукми тира гуфта будам пешакӣ, ки як шахсе, ки дар масъалаи инсоният, дар ин масъалаи суҳбат, вақте суҳбат мебуроянд, касе аз тарафи шумо мебурояд, ман ҳамчун як тоҷик, шахсе ки агар мухолифи ту, мухолифи раиси ҷумҳури Тоҷикистонӣ, ман ҳукми тира барои чӣ бировардам? Чунки мо мебуроем қад шумо суҳбат кардан, шумо ноадолатона рафтор мекунед, чоплус мегӯен, улсулес. Шумо бибин, вақте ту худат гап мезанӣ, ки ром кардани инсон, пас як шахсе ки ту худа сиёсатмадор мегирӣ, чӣ хел ту инсонҳоро бо таҳқир, ту Раҳмонова дастгир ме? Он фикри ӯ демократ ай, бародар, он фикри шахсӣ дора, он мехоҳад қати ту баҳс куна, аммо ту вақте ки натонистӣ он шахса қоил карда, пас ин мушкил да тай, мушкил да он нест. Ва вақте ки ман ҳар як карате қати шумо суҳбат мебурам, хоҳиш мекунам, ман тамом кардам, ба суҳбат ки гӯш, вақте ҳар як карате ман қати шумо суҳбат мебурам, баҳс мекунам, шахсе ки аз тарафи шумо таҳқир мекунанд, кофир монам мегӯянд, беимонам, номусулмон, ягон чӣ намегӯяд. Вақте ки аз тарафи мо мешавад, сразу маҳкам мекунӣ. Шумо хеле дар шумо, дар вуҷуди шумо ман надидам ҳам чиза. Ба ҳамон хотир ман ҳукми тира бурдам: ту сиёсатмадор нестӣ, ноадолатона рафтор мекунӣ. Лайф дорен, хеле ки ту ҷонишини гурӯҳи 24-и. Тамом, камш ка, охи, дига ҳами гуфта рафта. Ё хихтам гап зади, як гапи дига мегум, тамом, ба хомӯш мешавам. Чӣ хеле ки ту роҳбари гурӯҳи 24-и, шумо роҳбар дорен ва Беҳрӯз Тағойзодатам дар ҳамон барномаш ин ихе нест. Шумо вақте ки мегӯем, мо барои халқ буромадем, уш дар барномааш мега: «Эй, барномаи хидма мефорам, мекушам». Чӣ хел адолат, чӣ хел рафтора нисбати миллат? Шумо мега, ки режими Раҳмонов, шумо ай во ҳичи, шумо хеле бигӯем, сиёсатмадори ғорат, яъне муҳоҷироро ғорат кардисен. Хоб, гӯшуд менам. Ин тамоми гуфтаҳот, инҳо далеле намешаванд, ки як инсон сиёсатмадор намешавад. Фаҳмидем, он адолат кардааст, адолат накардааст, инҳо ба сиёсат ҳеҷ рабте надоранд, ба як инсони сиёсатмадор. Ман барои ту гуфтам, ки инсони сиёсатмадор чӣ гуна инсон аст, ту дар бораи ин бояд гап мезадӣ. Ине ки ту дар бораи ин ҷавоб додам дар Беста, хеле нашава. Вақте ки шуморо дар бораи сиёсатмадору сиёсат гуфтен, ман дар бораи ин саволот кардам. Ине ки ман шуморо қатл мекунам, ине ки аз барнома хориҷ мекунам, ине ки овозта мекушем, ин инҳо яъне далеле намешаванд, ки як инсон сиёсатмадор нест. Он сиёсатмадор вообще дигар мавзӯъ. Барои ҳамин хотир дар оянда кӯшиш кун, ки як Бародар, биё ай мавзӯъ. Абдураҳмон, сари мавзӯи. Абдураҳмон, Абдураҳмон, бародар Абдураҳмон, фаҳмиде, ки савод надоранд. Не, мо медонам ира, ма аввали барнома гуфте сабад макайра и ҳозир мега, ки ма шумо да ҳукм бировардам. Охи, и худаш як шахси кӯчагарда, и ҳаққи ҳукмронӣ надорад, ин назар бояд бикунад, ки назари. Бародар, надоранд. Амин, ба Худо қасам аст, ки маънои сиёсата на дар луғат медона, на дар истилоҳ медона ва на сиёсатмадор чира мегӯянд, илми сиёсат чира мегӯянд, ин намедонанд. Медони, савол карда бурам дар бораи сиёсат, намедонанд. Мефаҳмӣ? Мо вақте ки дар роҳи сиёсат омадем, китоби сиёсиро гирифтему хондему ва дар бораи сиёсату дар бораи идора кардани давлату ин чизҳоро мо ҳар рӯз мехонем. Китобҳои ба забони англисӣ, ба забони форсӣ ва ба забони арабӣ, се чор намуд забон қатӣ мехонем, ки ин олим чӣ мега дар бораи сиёсат. Яъне ки ман комилан ҳамаи ҳаминҳоро хулоса кардам, овардам, ки сиёсат ром кардана мегӯянд, ки соддатар бигем, бифаҳмед. Барои ҳамин дар оянда кӯшиш кунем, ки як камтар омодагӣ бигирем. Ин хеле намешавад, ки ман бигӯм сиёсатмадор чӣ намегӯянд, ами Раҳмонуфа мегӯянд. Э, бача, ту куҷо рафта суда? Хоб, майли, хай, Худо нигаҳдор ту, бародар ҳастанае, бародар. Масъалаи гурӯҳи 24 дар Варшава чӣ вай шид, мақсад, машварат гузашт, чӣ хел конфронс гузашт, чӣ хел эътироф карданд дигар давлатҳо амира? Ҳамаша дидам. Милиса оташ да ки Ма чизе ма ягон гап гум. Террористӣ. Не, О, бародар, ҳамон ки гузашт, задан мегиранд. Дар он дар конференси Варшава якум бор не, ду бор, се бор не, чор, панҷ бор мо ширкат кардагӣ ҳастем. Ҳеҷ гоҳе гурӯҳи 24 ҳамчун як ҳаракати экстремистӣ ва террористӣ эътироф кардагӣ нестанд, балки Созмони Милал, балки Human Rights Watch, он созмони бузургтарин созмони ҷаҳонӣ, ки дар бораи ҳуқуқи инсон навишта мекунад, гурӯҳи 24 дар яке аз баёнияҳояш навиштааст, ки гурӯҳи 24 як гурӯҳи мардумсолор аст. Амира, бидуроя бихона, бигӯ, Амира, ами бачаи мелесара бигӯен, ки бидуроя бихона, Амира. Барои ҳамин хотир ино надоранд маълумот. Хоб, Худо нигаҳдортон боша, ман биромадам. Астанаев, bye bye. Ташаккур, саломат. Майли, хоб, худоҳофиз. Ба забони англисӣ мегиришам. Як дақиқа. Мегӯм, ки Абдураҳмонҷон, мегӯм, ядгарӣ ҳами дилтиӣ мекунӣ, дастгирӣ мекунӣ, аку поздно ошкор шудагия, ки Як як дақиқа, агар Ҳақиқата дилтӣ не, э, беақлӣ наку, ҳаста қарор ҳаста дар Амридин, як дақиқа. Агар рӯзи ҳами Абдураҳмонам се аз тарафи ҳукумат, мисол гирем, вазири ягон дар ягон соҳа вазир таъмин таъин кунад, ту ҳамира баъд ҳамчун сиёсатмадор қабул мекунӣ? Эмомалӣ таъин кунад, шахсан Эмомалӣ лично таъин кунад, ки инами Абдураҳмон вазири фалон вазорат гуфта таъин кунад, ту ҳамира ҳамчун сиёсатмадор қабул мекунӣ ё не? И фикра даже накун, ира ҳеҷ када ҳеҷ. Қабул мекунӣ ё не? Дар дасти Аллоҳ астанаи, бародар. Агар ӯ пули тайёре, ки дар дасти Рустам аст, ба номи Худо, дар ҷои раиси шаҳр бошум, агар ку девона мекунам ҳамаро. Чӣ хеле бухӯра ку. Тоҷикам гапа мегӯям. Тайёр, бухчаи тайёр дар даст. Ҳами Атанаев, як дақиқа, ҳами Атанаев чизе гуфти, бачаи полковник немечини местаро чумчи чумчи. Не, не, просто ако одамо менависанд, мешиносанд, менависанд, як хело иштибоҳ мекунанд. Гуфтанд, ки номаш Зафараев, бачаи подполковника, полковника, оташ дар Душанбеира дар ҳамун соҳаи чизи муҳоҷиро мондагӣ ҳастанд, ҳамунҷа кор мекунам, мерава, мея Россия. Муҳоҷиро. Рости, полный гуфт, нами то оташа аксоша, хича аксоша қатъи оташ ҳамаша мепартомад, гуфт, бибини ки аст, гуфт, бачаи ки аст. Ҳай, диди, ама Аврупо ягон арӯс биё, заказ қадироиш кун. Э, ака, рости гап, Абдураҳмон бародар, ман чизе ки мегум, ба Худо, як чиз аст да, ман чизе ки Як дақиқа бе, ҳами айсари барнома нагуфтам, ҳаминҷа ҳам қабинанда аст. Мегум, ин каналда подписаться кунен, лайк монен, дизлайк монен, поделить кунен дигар инсоно, додамо ки подписаться накардааст. Мардум лайк монен, ҳамаш шумоен, ҳамаш ҳукумат. Я бор гуфтам, дери бачид на, қариб чор чанд бинам, бародар, на. Фақат ман фақат пеши мардум бахшиш мепурсам, ки ман камакак эҳсосотӣ шидам. Ҳами воқеан ку номард номардай, мард мардай. Ман фақат ҳамира хоб гӯш кун, ши тамом. Ҳозир ман ҷавоб метавам, ҷавобаш. Бародар, чи саволе дора? Як ман ҳами Абдураҳмон як чӣ бугум. Не, бе, Амридин, салом алейкум. Бе, ма Амридин хита чӣ бугум, ба ма. Оли, ман ҳами Абдураҳмон як чӣ бугум, акаҷон Муслимҷон, баъд бугу. Не, аки Абдураҳмон бест, аки Абдураҳмон ягон ҷо намерава. Ҳамин Амридин я 3 моҳ пеш чист ҳамин лавзи мардакӣ додӣ, ки ман рума ҳуй мекунам, я сайт ҳуй мекунам. Ман қабоварит кардам, гуфтум, мерем, дарду давомона дахидат мегем. Аки Астанаев, Ҳусен Ашуров, ҳама шумо барақаста ҳамира меёрен, як дуба меёрен, як дуб, инами чӯб, девол, ки мардум будуян, завқманд шаванд, тамошо кунанд ё гизала шаванд. На самом деле як дубай, ба Худо, бесаводтарин, беақлтарин, бетарбияттарин. Ту чӣ? Ма ина ай пешво ма дифоъ мекунам, рума ина хуй кардагим, мардак бурӣ. Ту чӣ дар рутав ина мекунӣ? Тай кадом пешво дифоъ мекунӣ? Ай пешвои миллат, ина, ай ҷаноб, ина, ма ина рӯи рушод, ина, ина. Ту чида ҳуй намекунӣ? Суҳбат кардам. Ту чида ҳуй намекунӣ? Ту чӣ хел дӯст медорӣ пешвота? Ҳаме ка дӯст медорӣ пешвота? Бесто, як дақиқа сабр кун. Аз сабабе ки гуфтем, ки барнома мекунем, ростӣ кору бисёр буд, мушкилиё бисёр буд, натонистем. Воқеан ман ваъда карда будам. Не, ваъда кардӣ, боз рӯ мегирем. Чӣ хеле мушкилӣ? Ту мардаки ё чи? Вай ҳама чи? Кор бор, кор дорем, бекор нестем, мушкилӣ зиёд ай, кор бори худмон ҳал мекунем. Якумш димаш ки гӯш кун, бародари азиз, ман иншоалло 15 рӯз пас ман барномае ки гуфта будем, ташкилш менам. 1-2 рӯз пас эълона дар Ютуб мепартом, саҳифаи ютубира. Ма 1 миллион подписчик ҷамъ кардем, иншоалло лайфа давом медиҳем. Вақте ки ту мебро, ман бесаводум, бина, марҳамат, ту ба ҷо намешидай. Бро, аз санаи қати баҳс кунӣ, Абдураҳмон қати баҳс. Охир ман мером. Ҳами ту бесавод, ҳами Ютуб нест шава. Валлоҳи қасам, ай ҳама бесаводтарин, беақлтарин, бетарбиятарин, як тупои тупои насамдели тупои Ютуб туи. Ту асаби ҳамаре, ҳама ҳақорат дора. Ҳами ту набошӣ ку, вообще ҳақорат гуфти гапо, 4000 одам унҷо да ҳақорат кеса, ҳама гуноҳш да тан. Барои ки ту набошӣ, ҳақорат неста. Ту чӣ зоти? Ту ай кадом зоти? Тоҷики, узбаки, лаққаи руси, кадом лафз қати тура бифаҳмонад? Ягон беақлиё девонаи тупаи. Астана шумо ҳамира барои Астанаи фаҳми, Астанаи фаҳми, шумо распортер гуфта ба ҳамин данг девонара меоред, ҳамиҷо мемонед. Ҳамира ядам хомӯш ку, Астанаев, ядам хомӯш, хоҳиш мекунам. Бесто, як дақиқа. Ту шахси босавод, бо ақл меброй. Як дақиқа бес, ноширгича бародар. Мо вақти ёра до конца иҷозат метем, ки суҳбат кунад, дар ҳолате ки ҳамин мардум бибинад, ки ҳамин вайра тарафдорош ки ҳастанд. Бале, Зафар, Зафар. Агани бугем, ки и ҳозир 2 секундам ҳамиҷа наместа, ягон савола ҷавоб дода наметавонад. Не ки кӯшиш кардеста Эмомалиро оправдать кунад. Барои ҳамон қадар ира ман мегӯм, ки ҳами халқ қати гап зана, бибина халқ, ки инами инсон аст, ҳами тарафдори Эмомалӣ ва овоздодагӣ дар ҳавзаи. Не, охи, и тарафдори вай ҳам нест. Майра қабул надорум, тарафдори вай майра қабул надорум. И девон, и девона, ман девонара қабул надорум. И мушкили та ёки мушкили та ха қабул надоруши, биё язна биги, мара апата хоҳарта бите ба. Э, ҳайвон, хеле гап. Не, охи, не ки ту беҳақ. Мара гӯш суҳбат кун. Алейкум ба ҳама. Ту агар ватандӯстдор бошӣ, намегӯ, ки ман лайка ҷамъ мекунам. Эй мурғ, ту ватандӯстдор нести, ту ай пишти ҷаноб гап намезанӣ, ту просто барои лайк мекарда. Охир да гапи ту маълум шид. Ту чо мекунӣ? Ҷаноба байнда медорӣ, иша медорӣ, ту изо намекашӣ. Ту худат набарода хоини миллати. Ту чӣ гуфтед? Шумо девонаи чи? Шумо чӣ гуфтед? Охи, эй ту мардаки, ту маската бигӣ. Ту чо мекунӣ ҳукумата ба ё гап зада? Ту гапи худта бизан. Лайв кардан, барои лайв кардан 1 миллион подписчик ҷамъ накунӣ, намешава лайв карда. Шумо ту барои пул биромада, э болмуш, барои пул биромада, э кумша дафшава. Карат кал кадаги, беақл. Ман мақсад маира намегум. Астанаев, ба худо, гуфти гапо, ака, ҳозир ман сиёсат бугум, бо ҳамин сиёсат ман намегум. Охи, барои сиёсат. Охи, тарафдори Раҳмон намеброй баҳс кунӣ. Охи, ман нестам, ман сем ямозҷон. Ина рӯи рӯшод биромадам. Астанаева мегум, ки ҳамин эфири шумо агар ҳамин девона қатӣ барава, пеш намерава. Шумо барои ҳамин девона мекунен эфир ина. Охи, ту гуфтеси, ки ман Амридин, Амридин. Як дақиқа сабр. Амридин, бибин. Не, ҳозир. Бибин, не мардак, не мардак. Девона қатӣ чӣ мегӯи? Ақл надорад. Не мардак мега, тарафи Эмомалиам, яъне позитсия дора, мега, ки ман Эмомалиро тарафдорӣ мекунам, не ки ошкор омада. Ошкор ина рӯи рӯшод, ина рӯи рӯшод, рӯи рӯшод биромадам. Ту и тарафдор дамона неста. Ина баро ҷаноби моро таҳқир кесаи халид. И биромада, мега, ман тарафдори ҷанобу, мега, тарсидаста. Бояд мардак бурояд. Як дақиқа. Амриди ту. Як дақиқа, як хоҳиш мекунам, як дақиқа, илтимос. Бибин, қабул, ҳар гапе меган, қабул, бигзор. Ман бо гуфтестам, ки ман худат бидӣ, ки ман охирон карат где-то як моҳ зиёдтар дар ҳамин эфиро набудум, ягон баҳсба иштирок намекардам. Хуби бародар биромада тарафдори Раҳмонов, бигзор, ки раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар болои арқанаш бигира, дар болои сараш пешоб кана, агар ман набудам. Хуб, ту мебурой, мегӯй, Астанаев эфири пеш намерава. Ман девона будам ё ки ту девона будае, ки тарафдори Раҳмонов мебура, Астанаев мегӯ, ки эфирит пеш намерава? Хуб, ки ман набудам, чун набуромадӣ қатъиё баҳс кунӣ? Одами баақлу донишманд, савола ҷавоб де. Саволта ҷавоб метавам, саволта как нада ҷавоб метавам. Ягон кори хато накардиам, қатишон баҳс кунам. Ҳама гапҳошон туғрия. Чӣ баҳс кунам қатишон? Не, чӣ баҳс кунам? Дар кадом масъала, охи? Дар кадом масъала хато накардиям? Дар охи, ягон гапи безеб шанад, ягон гапи безеб нагуфта, ягон. Ман гуфтаам, ки ман қатъи мардум, қатъи ино баҳс кардистам. Ман аз соли 2012 гурӯҳи 24-а ман гуфтам, ки мешиносам, киян, чиян. Ман қатъиё мубориза бурдам, зиёда аз 10 сол шид. Пас мушкили ту дама чиай? Мушкили ма медони чия? Мушкили ма медони чия? Мушкили ма чия? Мегум, як девонара дар байни иқа одамои соз чӣ мекофта бошад? Ту насан инамиҷа чанд касе ҳастем, ин ҳозир ман як каса пурсам, ҳами ба худо қасам, ҳозир ман тайёриам надидам. Ҳами одами ҳушёр да монанда баланд бугӯ. Ина ягон касҳо намега, ба номи худо, ҳама ҳақорате дорад. Савола ҷавоб те, пра савола ҷавоб те. Мушкили та Раҳмонов. Маем тарафдори ҷаноби олӣ, ба номи Аллоҳ, маем ина тарафдори ҳукумат маем. Не ки ман хима ҳамхел ту беобрӯ намекунам. Ман дӯст медорам ватани хима. Ман ба номи Аллоҳ тарафдори ҷаноби ҳукумат. Ба пеш не ки ту хихта беоб, ту чӣ пушти ҷаноба мегирӣ, ки мегӣ, ки ман барои лайк гап мезанам? Ту беақлӣ. Мара гуфтан, канал миллион Ахирнака, Амридин. Намешава. Амридин. Амридин. Ахирнака. Зуру то. Ман, э бародар, ман ина тарафдори қонун, тарафдори президент, ай пушти ҳукумат. Не ки ту охи гапҳои безеб мезанӣ. Ту мегӣ, ки ман барои лайк. Ман ҷаштагӣ, ман умуман кор надорам, на иёда, на туда, на ягон шуда. Ман тарафдори ҳукуматам, просто ту гапи хато мезанӣ, ки ман барои лайк гап задистам. Ман дар саволи, э бача, ту гапи ман, ҳамин барномаро баъди барнома гӯш кун, гӯш кун, бародар. Ман ӯ савол дод, ки шумо барнома мекунед, ҳамин ҷа ҳамин мардако шоҳиданд. Ман гуфтам, ки ака, бале, мо гуфтем, ки барнома мекунем, ваъда кардем, аммо бо сабаби мушкилиҳо зиёд ки буданд, кору бор, ҳамин кора накардем. Ман гуфтам, ки як 15 рӯз пас ман канала эълон мекунам. Ман аз ӯ пулам безорам, аз афти намуди пулам. Ман, шукр Аллоҳ, кор менам, меҳнат менам, пул дорам. Ман гуфтам, агар ки ту агар 1 миллион подписчик нашава, ранги мисол Астанаев худаш хуб медонад, лайв кардан намешава. Мефаҳми, ака? Гӯш кун, дар ҷое ки бошен, ҳама зинда бошен, просто кори хита кун. Ту чо мекунӣ? Ҳукумата ба ё гап мезанӣ, уша ба ӯ гап мезанӣ. Ту барои лайк накӣ, брат. Ту мақсад, ту ай пушти ҳукумат гап мезанӣ. Ту ман як чина, ман пушти ҳукуматам, чида ман кор намегирам. О, ту мегӣ, ки ман барои лайк. Мушкили тай, охи, мушкили тай ман. Ох, ту мегӣ, ки ман барои лайк мекунам. Ту ахирам хеле лайк на ҳеч. Бача, лайк дагиҷо гуфтам ма? Ба номи Аллоҳ, на шоҳидӣ, ҳама дама айдур гӯш кардам, шина, ман барои лайк подписка. Номрои мана бинавис, бесто, номрои мана бинавис. Баъди барномаи Астанаев видеора тамошо мекунем, видеоро тамошо мекунем. Ман ҳамин гап агар гуфта бошам, аз шумо узр мепурсам. Не ки ман ин гапа нагуфтам барои лайк майк, нагуфтам. Ман гуфтам, чизе ки ҳаст. Гуфтам. Ту чӣ узр мепурсӣ? Ту лавз надорӣ. Ту бояд рӯта ҳоз 4 моҳ пеш мегирифтӣ. Зан бошум, ман тра мардак ҳисоб намекунам. Зан бошум, ман тра мардак ҳисоб намекунам. Ту мардак нестӣ. Инами эфир. Инами эфирда ма ҳозир, инами эфирда бинавис, ҳамун комментария будро, ки ма мардак, мара мардак менависам, ки тира занак. Инами эфира так да ягон кас боша, бихона. Мушкили ҳамун одамо ай. Ман иҷа баҳс омадам, агар бой додум, мегӯм, ки ман бой додум. Не ки ман, алҳамдулилла, гапи худам медонам, ҷои худам. Як девона баҳс буромада, як девона, инами девони ход девона, ягон чи дига не. Таҳқир накун, таҳқир накун, гуфтетан девона. Ҳозир мегуфтум, кияй. Бародар Муслим, ташаккури зиёд, саломат бошӣ. Рости, хела дери баъдам шид, 4 соат зиёд шид, ки бигем, қариб. Ин на тарафдори ҷаноб. Астанаев, ба номи Худо қасам, акҳо, ман медонам, ки барои ҳамин завқманд тамошобин одамо буданд. Ба Худо, ин намешава, ин бовар ки намешава. Ин як ахмақия, ба номи Худо, ҳамин дар эфир боша, як ахмақияи дига, ягон чиз нест, як ахмақӣ тайёра. Пас чӣ рӯ тасиё мекунӣ? Мегӯ, ман тарафдори гурӯҳи бачаи мелеса просто барои оташа информация ҷамъ мекунад. Не, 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 валлоҳ қасам, валлоҳи қасам, якум бор буромадестам, на Астанаева мешиносам, на Абдураҳмона мешиносам. Ҳами тира мешиносам. Ту чӣ кор дорӣ? Ҳами тира, инами ту девонаро мебинам, сарум вайрон мешавад. Тамошо мекардай, мушкиле чӣ будай? Мардаки, Амридин, биё, инами ҳардумон ҷура мешавем, мардаки ё не? Ҳами қаша бугу, мардаки ё не? О, мардакун. Биги маската, биги маската, ҳар рӯз дукаса меоем, қатишон баҳс мекунем, биги маската. Безор мухтиядам медро, мегӯй гурӯҳи. Ту ай кӣ метарсӣ? Ай кӣ метарсӣ? Як дақиқа, як дақиқа, ман аз Худо метарсам, як дақиқа сабр кун. Гуфт. Майла, хай, наги маската, маската наги, ҳамин бугу, ки сабаб, сабаби, сабабиш чӣ? Маската намегири, сабабша бугу, тамом. Бес, бес. Сабабша, сабабша бугу, маскат барои чи, сабабша бугу, сабабша бугу. Лавоша нав ботикс каргиай, нашавад, хеле ҳаво нарасад. Як дақиқа, ака Санаев, бесту як дақиқа. Мегӯй, ки ту хоҳиш дорӣ, ки ман наром дига. Хуб, бигзор, қабул. Ту як тарафдори Раҳмонов, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, маъқул будай, гурӯҳи 24, суҳбатҳои ино туда маъқул будай. Хуб, ино ҳама гапи ҳақиқата мегуфтиянд. Пас агар ҳамин мушкил ки боша, мо девона ки бошем, пас марҳамат, майдонаи шумо, далерияи шумо. Биё, ҳамин рӯз ҳамин ту мардакша, ҳамин ту мардакша, ҳамин рӯз бас ки эфира ма қатъи аваё ҳар рӯз мером, ма худам баҳс мекунам қатъи ки ту мардакша, буро, бугу, бас дар пеши ин ҳами қадар инсон. Бесто, ҳамат шоҳиди, Абдураҳмон шоҳиди, Астанаев шоҳиди. Агар номард наромадӣ, баҳс накардӣ ку, баъд хуб, хулосаша баъд мегумад. Тамом, ҳамин баҳси ма. Астанаев, шунидиш? Мефаҳмем, ки кани чӣ хел баҳс мекунад, дар чӣ масъала баҳс мекунад. Хуб, Абдураҳмон шоҳидӣ, ман дигар намедонам. Ма баҳс не, ма баҳс, ма баҳс, ма баҳс мекунам. Ин ҳозир ма қатъи ҳамин Астанаев баҳс кестам, ма қатъи Астанаев баҳс кестам. Гуфтӣ, ки э бача, як дақиқа, ака Абдураҳмон, нав дуромадӣ, гуфтӣ, ки агар ман набошам, эфири шумо зурай. Пас ту девонаи тарафдори Раҳмонов, як гурӯҳи бисёре дастгирӣ мекунӣ, ки мо набошем, чи шумо зураи, ту тарафдори Эмомалӣ Раҳмонов будаи, ту на. Охе, э бародар. Ана мегум, бе саволтам ҷавоб, Астанаев, бе саволча ҷавоб ту мегум, барои чи ҳами ту набошӣ зурай. Ту ай тарафи Раҳмонов мерои, дифоъ кести, як девонаи ма изо мекашам, мефорара ба ақл буроя, мардагури баҳс куна. Охи, ман мебинам, мегум, и тарафҳои мо, тарафдорои моро би, соф данга девона будай ку, барои ҳамуқа мегум. Фаҳмиди, ака, ҷавобта гирифтӣ. Қабул, қабул. Баъд ту ба ақли мо дақиқа сол дар куҷо будӣ, бурои қадшон баҳс кунӣ? Баъд ту самый последний долбоёб буда, значит, шогирди Раҳмонов намеромад. Бача, таҳқир накун, мегум. Не, таъхириш намекунем. Ин мара меяд, ки ман беақлм, значит, ман долбоёб будам. Пас и долбоёб дар куҷо ба ҷо ба ти қадшон бурад баҳс куна, ранги мардак? Э, бача, таъхир нака. Мо хай набудем, бесто, бесто, мо набудем. Ман яқин медонам, ки ин тарафдори гурӯҳи 24-ай, Аллоҳ шоҳид ай. И руша сиёҳ менаги, тарафдори раиси ҷумҳури Тоҷикистон ай, руша сиёҳ мекунад ба дараҷаи олиш. Ин просто биромада, яки задевать кадестай мара, ки типа тарафдор. Хоб, ман набудам, ту одами баақл будай, тарафдорои. Астанаев, Астанаев, бес, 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 гапи ту. Астанаев, Астанаев, ту дони Аллоҳ, ту дони Аллоҳ, мара якум бор дидестай? Бале, ман якум бор. Просто номи ҷаноба пас кардесай, беақл, просто мебура ҷаноб. Ман зиёда 10 сол қатиё баҳс кардестам. Ту баақл дагижо буди, иқа сол наромад қатишон баҳс кунӣ. Хай, ту одаме ки аз тарафи раиси ҷумҳур. Охе, мушкили ма ҳамеа дар 10 сол гуфтум, ту ба ақл мешӣ, ту ба савод мешӣ, ки на ки ҳами девона девона буда. Девона, одами ҳушёр дагижо буди, ту бирои баҳс кунӣ қатӣ, охи? Охи, мардак. Ина омадам, ина омадам, ту бира, илтимос, ту бира, ман омадам ина. Натиҷааш чӣ? Ина ман омадам. Натиҷааш чӣ шид? Баҳса натиҷааш чӣ шид? Дидед ки Натиҷааш дар дараҷаи олӣ ай. Ман ина медонам, ки ин тарафдори раиси ҷумҳури Тоҷикистон неста, руша сиёҳ кардеста, ин ҳам тарафдори гурӯҳи 24, просто задевать кардеста. Мардум тара ком рӯз мехра, фаҳмиди? Фақат биги маската рӯи ҳамун ҷаноб тансиё. Гӯш кун, мо омодаем. Ин амирам бошад, тирам бошӣ, фарқ надорад. Ман гапи гуфтагӣ ма гуфтум, дар гапам. Не, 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 Абдураҳмон, ина нав ма хит кардам, нав хит кардам. Вай сатр мондагӣ будай, аврат будай. Наги, илтимос, марам гунаҳгор нака, аврата наги, илтимос. Ман нигоҳ намекунам рӯи духтара. Мон аврата беста, пага шу мекунӣ, я чӣ мекунӣ, дар корайта наг на. Мо аврата, аврата зора накунӣ, сатрша бигира. Муханнасам бисёр, бародар, медонӣ, барои яке ҳаму ниммардак будагӣ шизо мекашад. Э, бача Абдураҳмон. Ҳама майла, ҳама майла, Абдураҳмон, ҳами як чиза гӯш кун, ҳами як чиза, Абдураҳмон, як чиза гӯш кун. Ҳами ё дар назари ман метова, ё дар назари ҳама, просто ҳами кадоме ҳамиҷа хондаеста, ҳамира, ҳами инсон дар назартон ранги як хук метова ё мада тоқат тофтеста? Илтимос, ҷавоб битен. Абдураҳмон, ту мада ҳами хел тофтеста ё худ ҳами хел тофтеста? Хук баттар, ба номи Аллоҳ, барои мара ку, барои тамоми ҳами мардум, мардуми мазлум ай хук баттар. Ҳамун комментария фақат амира налат. Як дақиқа, хоҳиш мекунем да. Алҳамдулилла, ман мусалмонам. Гӯш кунед, гӯш кунед. Абдураҳмон, забонта контрол кун. Ту як беномуси, ту як беномуси. Алҳамдулилло, ман панҷ вақт намоз ман мехонам, Аллоҳ аз сипос. И оз и таҳқирое ки ай дурӣ мекунем ку, ман бо гуфтестам, ки иншоалло ҳар як чи соату вақт дорад, ҷавобу саволи худша дорад. Мисол, гарчи агар таҳқир мекунем, мард бошен, э, мард бошӣ, мард бошен, мард бошӣ, таҳқир накунед, суҳбат кунем бе таҳқир, мисли инсон. Таҳқир кардӣ ку чанд бор. Охи, мега мара гуфтестам, ман дар ҷавоб ҷавоб додестам. Тупой гуфт, ҳақиқатан ту тупой не ки язна на ё язна. Бес, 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 ма бес, бес, як секунд, Амридин. Ман ҳама қақати ту гап задам, фақат дар номуси худат расидам. Ти иҷо омадӣ, аппаву хоҳар гуфтӣ, на ки бо ма хама қапиди мара метонистам оча, апа, хоҳар бигирам, на ки ва ё причём ҳечи. Ман нам номуси дигар касода намерасам. Ту худат медонӣ, ки ҳамиҷа нав дар Бесто, бародар, тайм байни ҳамин мардакҳо да, мисли ҳамин мардак, ман як саволу дорум да. Бибин, ту биро ранги мардак хита маймун нака. Мисол, ранги мардак бугӯ, ки тарафдори гурӯҳи 24-и ман да фарқ надорад. Бугӯ, ки ман тарафдори гурӯҳи 24-ум, тарафдори Раҳмонов. Ман тарафдори гурӯҳи 24 нестам, ман тарафдори ҷаноби олиам. Ана ки саволо ҷавоб. Абдураҳмон, хоҳиш мекунам, як дақиқа. Пас тарафдори раиси ҷумҳури Тоҷикистон бошӣ, хоб, мушкил чӣ будай? Мушкили ту дама чӣ будай? Мисол, биромадӣ, хугам гуфти, ҳамаш таҳқира кардӣ. Хоб, мо бесавод, беақл. Бефорам ай ҷаноби олӣ без мушкили ма ҳамия, мушкили ма ҳамия, ки ай ҷаноби олӣ як одами басавод, як одами баақл, як одами ҳушёр. Хоб, хай, пас Чиз кунам. Чӯ намебурой, одами ҳушёр, мисол, қатишон на, қати Парвиз Раҳимзода суҳбат кунӣ, баҳс кунӣ, дигар дигар дигар. Иншааллоҳ, қати Парвиз Раҳимзодарам баҳс мекунам. Инами ту набош, ами эфира ту бас ки, ҳар рӯз ман қатишон баҳс Ту дар мекунам. эфири чӣ кор дорӣ? Бохи мебахшӣ, аз ната, чӣ кор дорӣ дар эфири? Ман қатъи Боз баҳс сар дорам, кардем. қатъи ту не. Мушкили ту чие, бача? Мушкили дарди ту чие? Ту чӣ кор дорӣ дама? Ман Мушкили бесаводам, мара ман даракам, савод. гуфтам. Мушкили ман, Ту мана мушкили ман тамошо ҳамия. накохӣ. Вақте ман ҷа бошам, бикш, буро, бира. И проблемаи тай. Ман туда маъқул ҳастам, нестам. Иҷа ман асабхолӣ наомадам. Ман баҳс омадам, суҳбат қатъи мардако. Агар ту худ бес, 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 агар бикш, тамошо агар нака, ҳами буро, бира. Тамом, ин мушкили тай. Агар Мушкил, мушкили Сам деги тай. мегӯ. Биги ҳамо сатрта биги, багав занем, Амрдин. Э, бача, боз ман тра гуфтам, ки мушкил, мушкили та. Ту да ман маъқул ҳастам, нестам? Ту да ман да маъқул нестӣ, намефорӣ. Ба чӣ кор кунем? Буро, ман тра бугум, буро, дарша, бира иҷа. Ранги хуги, ранги бугум, ки ранги долбоёби девонаи, ту маъқул нестӣ. Ҳар як одам медура иҷа, хушрӯам медура, безебам медура. Ба ҳар як тера мо таҳқир кунем. Ту аввалаш ки ҷавонмард нестӣ. Вақте ҷавонмард бошӣ, будро, мисли одам гап за, мушкили та бугу, дард та бугу, бугу ки бародар, ҳамхе, ҳамхе, ман надонистам, пас одами Раҳмонов будай. Пас буро, бугу ки бародар, не, ин хел аст, ман басаводтарам ҳастам. Мара Ман гӯш қати кун, баҳс мара кунам. гӯш кун. Ма гапи Ман ту тра сад гӯш фоиз. намекунам дигар. Як Ту барои ҳамиҷа ҳамиҷа тупойтарин ҳамиҷа тупои чанд ҳазор одам савод тамошо надорӣ дора, бача. Як ти ҳавай бига, ту ошибка кардагӣ, ҳамун ростай, ман мером ай эфир. Як ти ҳавай. Ё як казам хе боло бура бига. Э, мушкил, мушкил байни тай, байни ҳамуи мушкили ман нестай. Ман ягон мушкил надорам, мара қора. Мара гӯш кун. Ма майла, майла. Ту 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 дар ту дар значит мушкил, мара гӯш кун, ту номус надорӣ, ту агар мушкил набоша. Дар комментария на занат мондагиам, на отат, на очат, ту беномус одам буда ягане. Ту беномустарин одами. Намерава як қора то охи, дама намерава охи. И дама намерава, ягон мушкил нестай. Натури беномус буда. Номус надорӣ ту. Ту як даюси. Даюс чира меган? Ака, гӯш кун, хайна, бес, номи ҳами ҷаноба чида пас мекунӣ? Ту ҳамиқа номи ҷаноба мегири дар ҳами эфиро, ҳамун мардако ягон чӣ мебуранд, сухан мекунанд. Э, бача, ту савод дорӣ, надорӣ? Ту ранг мард гап зани, номи ҷаноба ма чӣ? Охай, чида мебурой? Охе, чида мебурой? Гӯш кун, чида мебурой, номи ҳамуро мегири? Ӯ мардак дар хонаш хоб, айпай кору борош. Ту да ебиётай, ма мебурон, мебурон. Ту ки да ма приказ мекунӣ? Ту да Охе, мурғидин, ту ами пул мекунӣ, ту номи ӯ Э, долбоёб, ман мурғ, ту номи ӯро пас накун, ту ами пул мебурой. Амридин, инҷа гӯш кунде. Ина касе ки мехоҳад, биё қатъи ман гап зана, ман тарафдори ҳукуматам. Лекин ту, охи, бача, ту наро лишна. Ами ту наро. Дар ба номи худо, ман тарафдори президентам, ки ба пеш ҳама вақт 20 соли дига биравад, не ки Илоҳинам. Охи, ту дигар гапҳое мезанӣ. Я президента ҷогаи ховот биёр, ма да касатса намена. Чизе ки ман медонам, чизе ки ман медонам, ман мебурам, баҳс мекунам. И шуморо мефорад тамошо кардан, намефорад. Бебе, агане тура, агане тура шӯи очата, агане ки ноша мегирӣ, мада президент ма. Кадеси мегӯй ки ман тарафдори Раҳмон. Мада президент ма, э, ма ай пушти одам дар любой ҷо кезом, не ки ту охи беҳуда баҳуда гап назан, обрӯи ӯ мардакура пас накун, ту раби ранги толи сиёҳӣ. Чия, бача, мушкили чия? Мушкили ма ҳамине ки ту номи ҳамура наги бисёр дар ҳамиҷо. Бача, и проблемаи тай, язна тай. Чӣ кор дорӣ ту, ман номша мегирам, намегирам? Амридин, Амридин, биё, асабӣ нашавем, суҳбат кунем. Бифаҳмонени, аври сиёҳа бифаҳмонен. Ака, ман дарди ҳаминро нафаҳмидам, ман дарди ҳамин шахсиятҳоро нафаҳмидам. Хуб ки мегам, ман бесаводам, пас тарафдори раисҷумҳури Тоҷикистон буда. Хоб, ман Албатта, алҳамдулилло, тарафдори Раҳмони Раҳмонов, президент Эмомалӣ Раҳмон Шарипович. Як дақиқа хаб ки. Ман Сӯзи толи сиёҳ гап зад. Ман гуфтесам ки бародаро, ҳамин як одами баақл, бофаҳм, босавод мебурояд. Хуб, гарчи ман хато кардам, мисол ки саводи кофӣ надорам, қабул. Хайти, пас саводи хуб дорӣ, буро, бугӯ ки Амриддин бародар, я тараф бишин. Мо қатиш баҳс кунем, қатъи бародар суҳбат кунем. Мо ҳам тарафдори раиси ҷумҳури Тоҷикистон. Ман мегӯм ки Наку, гӯш кун, ака, раҳмат ба падар, гӯш кун, раст ки бесавод бошӣ, чӣ бошӣ, гӯш кун, маворӣ биё лези накун, обрӯи ӯ мардакора, ӯ шерои нара, обрӯшона пас нак. Чо мекунӣ гап зада, гапи беҳуда, як харабо. Охи, ту дар шери нар монанд нести. Охи, ранги ҳамн скинхедо сарат кал кардаги, на ақл дорӣ, на тарзи гапзанӣ дорӣ. Охе, пар аури сиёҳ, ту аруси, ту метарси. Ина ма тарафдори президент, ту ма мебурам, гап мезанам, ту метарси. Ба номи худо, ту мавори марча, ина буро, ба номи худо, ман любоиш қати гап мезанам. Э, бача, ман фаҳмидим тура. Любой одам қати гап мезанам, ки ту охи метарси. Ҳамин ҷо одамои баақл шиштагиан, баақл. Ина, ина Астанаев Парвиз. Парвиз, ман хато гап задам? Агани чи қатиёра без без дапшки пая чумо бе. Астанаев охир да диди, Астанаеда ман мером уже, қати девона, қати девона бефоида. Оз ман охир сухан намекунам, мером. Ҳамин қадар Астанаев девонаги ҳамин дар қоид шиди, ки ҷаноб, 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 ҷаноб гуфт. Охир да гузашта, охир да гузашт, язна язна кад. Ужели чихе ба шикаст гирифт ҷаноб, ҷаноба ужели язна бира қатиш хора. Ужели диди девонагиша, одамеро ки дифоъ кеста, ужели ҳавая ужели таҳқир кард, ужели охир да омад, таҳқирш кард. Манам ужели гуфти гапо, дига ҳамира қабул накунем, дига бовар кана накира. Иози ҷаноби олиро гуфт, язна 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 гуфт. На самом деле меган, девонара дафт хичон, ози хичон мегиран, братиш мекунам. Кучаи дама бугум. Ҳақорат накунем, бародар. Майла, ма буромадам, ма. Хоб, Амриддин, ноширги коро чаватра. Ҳами Амриддин ба чӣ хотир омадай худат? Як касе таҳқир кардӣ, як касе дашном кардӣ, як касе дигара ҳукмаша буровардай. Ту Эмомалиро шарманда кардӣ, оппозитсияро позор кардӣ. Ту чӣ кор кардисти, ту ноширги? Э, бача, ман ҳеҷ кара шармандаам накардам, оппозитсиятирам ҳеҷ кор накардам. Гӯш ку, бародар, вақте ки ман асос дарди ҳамин одаморо нафаҳмидам, ман гуфтаестам, ки хоб, қабул, ака, ино агар аз манда босавод бошанд, бироянд, бигӯянд, ки Охи, ҳам одам гуфтеста, ки дар гапҳои ҳамин инсонҳо ягон хатогӣ нест, яъне ки Эмомалӣ, ман тарафдори Эмомалиам, не ки ҳамин инсонҳо, ки мушкилиёра мега, ҳамин мушкилӣ ҳаст гуфта истода. Ман гуфтаестам, ки чизе ки дурӯғ аст мегӯен, дурӯғ мегӯен ку, ман он дурӯғҳоро мегӯм, ки дурӯғ аст, қабул нест. Амриддин, ҳам одам гуфтеста, ки ман тарафдори президентам, не ки он камбудиёе ки мегӯянд, ин камбудиё ҳаст, ман чӣ хел бибуром баҳс кунам гуфтеста. Чӣ бугум? Бугум, ки ранги Амриддин вори ҳамин рума сиёҳ кунам, ки нест гуфта тамба? Ин одами, ҳамин одами гурӯҳи 24 хича, и просто бозӣ карда ҳамин рол. И ягон хе тарафдори раисҷумҳури Тоҷикистон нест. Ман бо тра гарантия метавам, ки не, бигзор, бигзор, гӯш кун, дар бисёр гапотон гапҳои дурӯғ бисёр ҳастад, гапҳои лачи фаҷ ҳаст. Қуш мекунӣ худат, ки дар фалон ҷо маст буд, микрофон гирифту гуфт, ҳамата фалон мекунем. Ҳамин гапҳо фач лачай, худ медонем, ки гапҳои бекорай. Хуб, ман ҳамин одама саволи бад надодум. Ман гуфтаестам, ки хуб, ман бесавод бошум, гарчи агар тарафдори раиси ҷумҳури Тоҷикистон бошӣ, марҳамат, биро гӯ, ки бародар, мисол, хуб дидӣ, ки хугам гуфтанд, тамоми чиам гуфтанд, беэмонам гуфтанд, даюсам гуфтанд. Хай, ки имону тавфиқи мо дар қалби мо, дар дасти мо, дар дасти Аллоҳи меҳрубоне. Мақсад, ки мо бародар инсонем, ҳамзабонем. Гарчи боша, ман агар хатое дошта бошум, ту биро, мисол, бигӯ, ки бародар, бесто як тараф, мо ҳамин ҷа як суҳбати хуб метонистем, ки бикунем, ҳамчун ҳамватан, ҳамзабон. Ман хатогита бугум. Як хатоги тамие, ки ҳамин як ҷавоне ҳастӣ, гуфти ҳама Эмомалӣ кур курона рафтести ку, ягон чира да айтани вазирам ҷавоб додести, айтани намедонам раисам, айтани амниятам ту ҷавоб додести, айтани Эмомалиам ту ҷавоб додести, айтани Рустамам ту ҷавоб додести. Ҳамин чизе ки дар даҳанат омад ку, ҳамин ҳурра када рафтести. Вақте дар савол меои, банд мемонӣ, ба девонагӣ медозӣ хитта, фаҳмидӣ? Не, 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 хато мекунӣ, бесто, ман қабул, бесто. Пас пас мана мегӯй, ки куркурона рафтеси. Хоб, қабул. Пас шуморам аз тани ҳама барои чӣ ҷавоб метиҳед? Аз тани раиси ҷумҳури Тоҷикистон, аз Рустам, духтараш, фарзанд. Аз тани ӯ намегӯм, ман камбудии ӯро мегӯм, ки фалон. Не, фаҳмидом. Фалон намуди мошина харидан, далел надорӣ. Фалон қа пул доранд, дар фалон ҷо миллиард доранд, далел надорӣ. Гапи пачлач, дурӯғ барои мардум, дар пеши мардум худа ширин кардан. Хай, ман ин шахса медонам, ки ҳам камкам шеър менависа, шеър мехонам. Як дақиқа бес, як дақиқа бес. Ҳамо ҳамаи ҳамн далело, ки чӣ коро мекуна набераш, ҳамаш ҳастай, ҳамаш. Хуб, барои мардум барои пешниҳод мекунед, хуб. Ҳамаша мардум худша медона. Ҳеҷ чира намедона, бародар. Ин гапҳо дурӯғай. Худта медонӣ, ту худта медонӣ. Ман чизе ки медонам, ман чизе ки медонам, мегӯм. Чизе ки медонам, дар ҳақиқат мегӯм. Ношудги чава бестухи. Набераи Раҳмонова, медонӣ, ба асп мегардад. Медонӣ, якта зинаш чӣ қадар меистад? Худованд додаиш, мегардад. Пас шуа ту намегардӣ? Ахмақи ти намиҷа маълум мешавад. Охи, набераи Раҳмонов бест, як дақиқа бесту. Ман гуфтестам, ки набераи Раҳмонов падараш тиҷораткор, тиҷорат мекунанд, пул дорад, ҳисоби мегирам. Замини кишвара фурӯхт, боз чӣ тиҷорат мекунад? Замини кадом кишвара фурӯхт? Думоди Раҳмонов дар иҷа причём? Ман и аз навераш гуфтестам, ман аз думодш гап зад. Та аз замин меқапӣ. Он замин фурӯхта шудаги нест, он замин договор қади додагия. Дар кадом замина фурӯхтан? Замини куҷора фурӯхтан? Биёрен, ҳамон ҳуҷҷата пешниҳод кунем барои мардум, бинанд, замин фурӯхта шуд, замин гиҷои замин фурӯхта шуд охи? Хуб, ина ба гуфти худа договор кати замини Тоҷикистона додан. Уна кай гашта? Ман сроки ӯра надидам, ки срокш кай тамом мешавад. Россиярам замин дода, Хитоя замин додагиаш договор қати, срокш тамом шуд, мегираш ай дасташ. Россия як давлати абарқудратай, замин додагиаш барои кор сохтану дигару дигар. Мечаспи, бародар. Ман ба оно чӣ кор дорам? Инами худат бубинде. Раҳмонова ҳамчун сиёсатмадор қабул дорам, гуфта истодам, дуруст? Ҳамаи сиёсатоша қабул дорӣ, ҳамин Раҳмонова? Ҳамаи сиёсатош как положено, как надо, ягон мушкил надорад. Рамазон рафт, мардума қатл кард, қабул дорӣ? Кадом мардума қатл кард? Кадом мардума? Кира қатл кард? Дар Бадахшон, соли 2012. Ягон каса қатл накарда. Уно худшон нападать карда будан, ҳамун генерала кишта будан, ҳамунорам ҷавоб додан. Уно худшон нападать карда будан ку аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Охи, чима шумо як чира таҳлил накарда дурӯғ гап мезанӣ, е бача? Тасаввур кун, ки як шаҳрванд метавонад генерала нападать кунаду қатл кунад. Ҳамин рост? Барои чӣ наметавонад? Чуа наметавониста? Ҳашта охрана дошт. Он шабрӯз ман ба чашмам дидагам генерал дар ҳамунҷо буд. Помир байни Афғонистон силоҳ доштанд, бесилоҳ набуданд ку. Ба силоҳ як ҷо пайдо шуд? Уно парондан солдатора. Уно чанд қа солдата киштанд? Ки кушт солдата? Ки кушт? Дори далел, дори, ки кушт солдата? Бале, далел видеош ҳаст, э бача. Ман видеоша дорум, навороша дорум. Ту чӣ гуфтеси? Пас биё, генерал вақте қатл кард, генерал қатл кард. Ҳамунҷо солдат будам. Солдата ягон кас куштагӣ нест, ягон солдат мурдагӣ нест, як солдат ягон мурдагӣ бошад. Видео шайко. Солдата куштагӣ нест, захмӣ кардагӣ аст, силоҳаша гирифтагӣ аст, куштагӣ нест. Нападение шидагӣ аз солдат. Нападение. Охи, солдата захмӣ карда, силоҳша гирифта, нападение намешавад. Вақте ки дар солдат нападение шид, силоҳша гирифт, нападение намешавад. Мекунад. Хоб, номрои ватсап равон ки, ман видеоро равон. Як дақиқа, як дақиқа бес, як дақиқа бес, бародар Парвиз. Ин агар гуфти, ҳамун гапҳои сар то бегайра, агар ки ҳамин ақл ягон жидкий мешид ку, хеле жидкий чакчак қатӣ мемондӣ дар венаш, ида ақл намемеромад. Агар ҳамин ақл ягон мешид. Ақл ягон савзӣ мешид ку, як сер савзӣ карда, ош карда медодӣ, мехӯрдам ку, ақлш намедуромад. Барои ҳамо ин ҷавоб. Як дақиқа, як дақиқа. Ман буд кунам. Бароям Парвиз бародар, шумо қатъи мардум як бор хайрхуш кунед. Оз бест, охир да беста. Хуб, ташаккури зиёд. Парвиз, як чи мегум, хоҳиш мекунам. Парвиз, як чи. Бале, гӯш мекунам. Дар ҳамин масъалае ки воқеан дар ҳамин Помир мо наворои аслиш ҳастай, барои ҳамин тира исбот кардан, ки дурӯғгӯ набошем, солдата чӣ хел парондагиам, ман видеоша дорум, номри ватсапта равон. Куштагиам гуфта истода. Куштагӣ солдата ман навороша роид мекунам. Ягон солдат куштагӣ нест, ҳамаи онҳо ҳамхизмат. Баҳс накун, баҳс накун, мо иҷа баҳс не, ман ҳами охирон. Ту афсароя ба сарбоз омехта накун. Э, бача, баҳса инамҷа баҳса давом наметем. Ман гуфтесам, ватсап датем, ман навора роид кунам, худ тамошо кун, қазоват. Ватсапи ман дар ҳама ҷо ҳаст. Ба он хотир аз тамоми кулли мардум узр мепурсем, агар гапи пасту баланд гуфта бошем, мисол, дар нафси шумо агар шахсиятҳо расида бошем ва касоне ки дашном кардан, ай ҳама шумо сипос. Иншоалло, ки гуноҳҳои мо кам мешавад. Баъд ин ки мардум ҳеҷ вақт бояд фаромӯш Бахшиш намепурсӣ аз мардум? Ман пурсидам, бародари азиз, ман аз мардум чанд бор пурсидам, ман гуфтестам, ки Аз бародар Ҳусейн Ашуров бахшиш намепурсӣ? Ман ягон майда бахшиш намепурсам, ягон майда. Барои таҳқири кардагиат бахшиш намепурсӣ? Ягон майда таҳқир, он манам таҳқир кардагия, узр пурсидагӣ нест. Ҳазор бор таҳқирм кардагия, бахшиш пурсидагӣ нест. Манам бахшиш намепурсам. Ин ҷавоб хуб. Ман ҳамин охирон гапа мегум, гӯш кунем, бародарони азиз. Як масъала аст, ки иноам бародароанд, гарчи мухолифанд, ҳамзабону ҳам тоҷиканд. Мардум ҳаминҷа моро тамошо дорад. Хуб ки мо баҳс мекунем, и одамиай, ҳар як аз фикри шахсии худша баён мекунад. Касе қабул дора, қабул надора, касе дар сахт расид, аз ҳама узр мепурсем. Ва ҳамеша як чизро фаромӯш накунем, ки баъзан маврид мешавад, ман ҳаракат мекунем, ки ягон каса хафа наранҷонам, лекин аз ҳадди бад мегузаронанд, инсонията ба хук табдил медиҳанд. Як хук як чизе аз ҳайвони ҳаромтарин аст, ки Аллоҳ ҳаром. Ба ҳама сипос, ба ҳама ташаккур. Он шахсое ки бисёр ҳақорат карданд, модар модар зан расидан. Хуб, иншоалло, ки умедворам, ки дафъаи дигар ба ақл мешаванд, дар зиндагию оилаи ҷавонмардон намерасанд. Худо нигаҳбон. Саломат бош. Ташаккури зиёд. Ман дар навбати худ аз ҳамин Амридин ва симои Амридин, аз ҳамаи ҳамон мувофиқҳое ки бо мувофиқ ҳастанд ё чоплус ҳастанд, хоҳишам, ки шумо аввал ҳамин омӯзед, як чиз омӯзед, яъне ҳамин ахборҳоро ҳадди ақал хонед, як таҳлилҳоро омӯзед, ҳадди ақал як дифоъе карда тонед, ки масалан ина мо савол тиҳем, ки барои чӣ нархи картошка қимат шуд ё барои чӣ нархи нерӯи барқ қимат шуд, об нест, барои чӣ масалан ин мушкилотҳоро вақте ки пеш мебиёрем, болоравии нархҳои роҳкироҳо, болоравии нархҳои сӯзишвориҳо, ҳадди ақал ба ҳамин як ҷавоб ба шумо як савол мешавад, шумо дигар ба дашному таҳқиру худатонро ба девонагӣ медозед. Хуб, бори дигар ташаккури зиёд. Аз дӯстон ва ҳамватанон хоҳиш мекунам, ки бандаам як канале дар ҳамин Ютуб дорем, ҳафтае як маротиба як наворе мегузорем. Хоҳиш мекунем, ки дастгирӣ кунед. Ташаккурҳои зиёд. Бо умеди пирӯзӣ ва сарбаландӣ. Аллоҳ нигаҳбон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум салом. Бале, бародар Парвиз Раҳимзода аст, ба ҳамин ном канал доранд дар Ютуб. Ҳатман, дӯстои азиз, подписаться кунед ва иноам кӯшиш мекунам, бисёр чизҳои хубам таҳлил карда дар оҷа мемонанд барои шумо. Хуб, баҳарҳол, ҳамватанои азизам, инҷа мерасем ба поёни барнома. Ҳатман подписаться бигӯем, ки фаромӯш накунем, ба дигарро расонем. Хуб, инами ба тарафдорои Раҳмонов, яъне нами хеле инсонҳо метавонанд, ки Раҳмонова тарафдорӣ кунанд. Инсони солим, инсони соҳиби ақл. Агар тарафдори Раҳмонов ҳам боша, бигем, ки мисли уна бародаре, ки биромад, бигем, ки дар ҷои иштибоҳ нест, дахолат нест, мегӯям, дар ҷои иштибоҳ ҳаст, дахолат аст. Дигар боқӣ то, бигем, ҳафтаи оянда, ҳамватанои азиз, саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Ташаккур, ки ҳамроҳи мо будем, дастгирӣ кардем соатҳои тӯлонӣ. И дафъа ай 4 соатам гузашт, 4,5 соат шид. Ман аслан гуфта будам, ки як соат зиёд намекунам. Худо нигаҳбонтон. Баҳром, саломат бошед.